Зайнаб, хушомадед, хушомадед, дӯстони азиз, омадай. Здесь кто-нибудь есть? Да, да, есть. Биёед, хушомадед намиҷа. Ҳози насиб боша, ман як поделиться кунам, баъд эха поделиться намекунам, дай мемонам, ба бабай поделиться мекунем. Хуш омадед ҳама каса, майра бимонам. Лекин одамои ман намеоям ба имо ватсапи ма. Ваалайкат басалом, Садр, хуш омадӣ. Да чимон сообщество? Ваалайкум басалом. Салом, пухтупазои Сумая. Апа, мара бухонай барои боло. Хуш омадӣ. Ман хондум якум, ман гуфти апай ман созем, кӯдако созан, шукронаи Худо созем. 15 нафар, 15 нафар, шашта лай лайкаро рад мекунем эфиротона. Сад, хуш омадӣ. Апай Зарина, нав нав ина сар мекунем. Салом, Парвина Саидова, хуш омадӣ, апаҷон, чорум лайк, раҳмат барои лайк. Ваалайкум басалом, Робия Нурова, шукронаи Худо созем. Ваалайкум басалом, Тоҷо Тоҷ ТВ 01. И торт барои кия? И торт инамиҷа насиб боша, инами шаварум гизала шида, намедонам, иша ягон хоб дида, саҳар кати хестам, мегӯям ман торт мепазам дар эфир. Гуфтам хай, гап нестай. Биё, давай орометия. Орометия. Лайкҳоро бимонед, ҳама биёя. Ваалайкум басалом, Дарья Влог, хуш омадӣ. Азиза, ваалайкум басалом, хуш омадӣ. Террористҳо дар о хона маҳкаманд. Привет, Зайнабҷон, как дела, намана? Хуш омадӣ, Абдулло Муҳаммад. Салом алейк, и торт барои уялигиё. Ина Маъруф. Сози хуби, Маъруф, саломатӣ созай. Дарё Влог, хуш омадӣ. Салом, апаҷон, созен хубе, ман лайка мондам. Хуш омадӣ, Фаризабону. Лайкҳоро бимонед. Бо торт ми, бале, мо тамом мо. Ҳуш бес. Хуш омадед. Шукронаи Худо, мо ҳам созем, Маъруф. Чӣ ба мечаспа? Барое ки интернети Тоҷикистон намедонам, ами безор мекунам. Ссылкаи канал нам, ссылкаи канал бимонед, ссылкаи чӣ намонед. Нав ма даромадам, чор одам будак, ма панҷум одам шудам, яке дам 30 одам шуда. Ака ҳами эфир боша, одамо ждать карда местанд эфира, хоҳарҷон. Дӯстон, обуна мечаспа, охи мечаспа, барое ки интернет мо безеба, часпид набуроед, намекушем. Абубакр, хоҳарҷон, дастако дарда набинед, тортҳои хушро тайёр мекунед, раҳмат. Азиза Шарипова, и аз намон ба ҳунар бидиҳанд, маниш Худо хута додай, ош шавата, ҳамавақт ҳамин хел меҳрубон боша. Омин. Дар духовкатон чанд градуста мемонед, мепазед? Дар духовкамон 200. Зайнаб, намам как папа, как мама, спасибо за внимание, мега. Обуна шавед, дӯстон, мега Робия. Кай сар кардем? Бо дер кардам чи не, Фотима Саид? Нав сар кардем. Салом, салом, чӣ хел ҳама каса, манижа сози, кӯдако созан, шукронаи Худо созем. Хуш омадед, 20 нафар, 30 нафар, 20 лайк. Лайкҳоро бимонед. Торт барои чӣ, машалло? Торт барои нуми аз то гизала шуда, я торти сеэтажа мепухтай, бо мефурӯхтай. Салом алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса. Касе нав омдига, лайкҳоро монед, 29 нафар. Торт заказ ай, манижа? Не, заказ нест, Не, не, инҷа мефурӯшем ша. Торта медонӣ чӣ хел мекунем? Торт по стиле восточный. Фруктовый. Фруктовый. Ина дидаси, анорро дона када мондум, анор. Ай, сар хастагим, фақат хандидим. Ина киви ай, киви. Мехрехтам. Торт фруктовый меша. На продажу. И торт акай соле пухте. Не, торта ма пухтам. Шумо метавонед гуфта? Ҳамиҷа шумо пухтагим, дар шишаи мепӯсам. Ҳамаш хай ки намеру кем хеле кард? Намеру ҳамаша мо кардем. Тортакотро хушрӯ, хоҳарҷон, хоҳарҷон, ма Фаберлик кор мекунам, я реклама номеро ма нависам, клин шава. Гап нест. Шуморам хуш омадед, Язна. Акай Солеҳ, қаҳрҳои зур доштем. Ин даф қаҳр кунед. Язнама буте, ҳамаро мехонам. Ҳамаро хондестам. Салом аз Хабаровский. Жизнь прекрасна, хуш омадӣ. И торт аниқ акай Солеҳ мепаза, аниқ. Созем хубен, сабр кунед, шукронаи Худо созем. Хай, нарша буген чанда примерно ҳами торт? Инаи перчатки ай. Бой ба перчатки. Бо ба перчатки кор мекунем, дӯстони азиз. Ҳама чиёмон нав. Апаҷон, дастгирӣ кунед. Хутбазои Сумайя язна оли Москва омаданӣ нест, не оли намемонад шуда аз Зимистон рафтанӣ. Намеравам. Ба фикрам 6-7 кило, не 6-7 кило нест, ҳам 4 кило буроя. Як кулуш сабр кунед, як кулуш битен. Хуш омадед, 32 нафар, 21 та лайк, лайкҳоро бумонед. Осияҷон, ассалому алайкум, ассалом. Раҳша буген мехарамаш. Акай Соле, биги торта руша я фасон кун. Ки гуфтеста? Ки Фарид? Ҳозир беседам инҷа. Ана инҷои тамошо кунед. Беҳтарин ай бояд одами пухтпаз кун, перчатки кунад. Темболи дар эфир. Ана. Мара дига тамом кидат шидим. Ассалом, бой манижа. Ва алайкум ассалом. Дар чанд соат пухтем торта? Наметавонам, сар хестем, мо пухтему пухтем, на шом шуда. Ай соатҳои 12 сар кардем. Соат ози чандай? Соати 12 ма худ навай хом хеста будам. Хай мо сар карда будем, мо худ чӣ кор дорем? Торта ма кардем. Мо хоб чӣ кор дорем? Ҳамаша ма кардем. 6 соат. Торт чанд сум меша? Хай нархша бигӯем. Азиза Шарипова. Килош 70 сомон. 4 кило мебуроида? Таги чор. Мумкин. Хай, ин ҳамҷо оли ма торт аввал ором метем, баъд нарх кунед. Ана, ҳозир акаи Соре ҷаласти торта мебурора мега. Перчаткиҳотонда гап нест. Зайнаб, скажи сама как я не сам. Азиза, обуна шавед. Дӯстони азиз, 42 нафар, 26 та лайк. Аку барои ами азнато лайкҳоро монед барои перчатки. Чисто по-братски ами лайкҳоро монед. Я ҳазор шава лайкҳо. Зиндагитона? Чанд сол? Мора гуфтеса бош, Зайнаб, 5 сол меша. Пагаи дигар ровно 5 сол меша. Бо перчатки, бо салфетка мешакам. Нишон медиҳ. Ина бо перчатки, бо салфетка мешакам. 50 нафар, 27 лайк. Лайк хеле лайк моне, дӯстони азиз, хеле. Зарина хоҳарҷон, як бамбит ку одаморо, як лайк мона. Зиндагимоно 5 сол, шукронаи Худо. Лайкҳоро бумонед. Ассалому алайкум. Ва иқа торти хушрӯ заказа ё ҳамин хел фурӯшӣ? Ҳамин хел фурӯшӣ комакама. Наимҷон добавил. Акай Соле, оста кунем, бо торти сеэтаҷара чапа накунем, оҳиста бош. Ма ира ку дар байнуш чорта вай задигиём. Дӯстони азиз, пешки гап зада мемонам, ки касе агар хариданӣ боша, чорта чувакои нав чи хел чу номш чи? Карашун ҳам чувако чорта задагиём, ки нағалта гуфта. Латиф, ассалом, апаҷон, саломат бошед. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Ассалому алайкум, добрый мама влог. Ва алайкум басалом. И торт заказа не фурӯшӣ? Эфир медуроӣ, мегӯяд тамошо кунам, сар мешавад, дига мода обуна шавед, дига сар мег. Лайкора монен, илтимос. Апаҷон, ягон сюрприз мекунен ак дар годовщинатон? Аку намедонам, бояд мардак сюрприз кунем. Ма чӣ сюрприз? Ин ҳам сюрприза. Сюрприз продажа мемонад, ранг я тахминат кардӣ. 62 лайк, нимуд лайк намонде. Апай Манижа, тӯи шумо як сол пеш ай тӯи мо будай. Ами ҳамаи блогерро подписаться кунед. Чӣ подарка мекунад? Чувак дар куртаи ягон кас рӯс накунад, касе мехара, пешакӣ фаҳмонеша. Апай Манижа, и торта хутон пухтен ай акай Соле ё акай Соле? Ма пухтум, и ором метия. Бисквитча туғриш гап зан. Лайка монай, дӯстон, мега. Бисквитча Манижа пухт. Занака мекуна ку. Боқимондаша ма. Занака мекуна ку, ҳар дутон кунед. Насиб, оя сюрпризи зур дорум. И зодрӯз шай, барои зодрӯзуш ма сюрприз дорум, барои годовщина не. Дӯстони азиз, пагаи дига зодрӯзи ма. Ассалому алайкум. Ждать намекунед. Душманон кур шава. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Как раз душманои ман қати душманои худ кур шуда будам. Ман акумада як усал дар кор, як пиёла чойи кабуд дар. Ина ранги ба зону бизан, туғри ку. Эй, насадкаро навардем ку. Бам Якум ай хали сар мекунӣ? Якум гул намемонӣ? Хай биохи. Нигоҳ, мегам ман мекунам, не ки мега ишу биёр, ушу биёр, ич хали кунӣ не. Бо мега ки мо пухтам. Не бе аввал иро мемон фарқ ши болои ам кам кам буро ҳеч гап надорад. Не, не, безеб меши. Э, хай худат медонӣ кор дорам. Хай биё гул. Гуфти аввал гул андоз, значит гул медорад. Торта то норака мебарем. То Америкаро мебарем. Суми раҳпулиш ҳам те мебарем. Я кай соле метона торта гул монда аниқ. Кома кама обуна шавед, 33-юм лайк, раҳмат, хуш омадӣ Рамшод. Куршон куна худо душманомона Манижа ҷоно. Созен хубен апаҷон, шукронаи худо соз язна хаста набошӣ. Э салом апаҷони ман созен хубен ҳама каса шукронаи худо соз амонило амонило. Мо ҳозир то охирша бихонам ба мерам ёрам шумо беҳтарин инакай дастон мебиёй сар кунен ороиша генерални ҳамаро ҳайрон куна. Ака душманот киян? Душманон хучом нефаҳманд, шумо нестед. Душманон наменависанд. Кремша чӣ кари кардаги? Кремша чӣ хали тайёр кардаги? Кремша ба чӣ тайёр кардаги? Креми болош бугу ахи повар. Мара отвлекаться накор, да, никор, да? Болоша ба крем шеф кардагем, дурунаш қаймоқа. Як кай соле ранги боби ма кор мекарде. Э, ол нав сар шуд, ол бесе. Моҳа Моҳа Хоҷаева Худоҷон зиндагитон садсола куна хуша пир шавед. Ва часпи чӣ бало? Лайкҳоро монед ҳамаи шавҳари ман мега мардако дастшон ба мазза ҳай авқот кунанд чизе кунанд ай занакора дасти мардако ба мазза буда япай Манижа. О ма барои вайро маҷбур мекунем ягон чи пас гуфта хуш омад япай мавҷуда шукронаи худо созем. Раҳмат барои лайк ман медиатор добавить кунам мегум та наметавонам 84 нафар 42 та лайк ними зиёд лайк намонде лайкҳоро бимонед аз шумо ҳечи намерава. Сад душмано фақат тамошо мекунанд. Душмано фақат тамошо мекунанд, ягон гапи безеб менависанд? Не. Салом алейк, фақат дизлайк мемонанд тамом. Салом алейк созем апа, шукронаи худо созем. Блюда теҷи машалло беҳтарин раҳмат. Доим соз бошед апаҷон. Кай сар шид эфир нав сар шид гул мемонед ё не бинем кам гап занен? Обуна шавед. Хай ма гап задестам вай кор шакадеста. Соня кати Фаридун ка нестанд. Соня кати Фаридун да берунанд. Мо ай Россия навистестем то норака торта бари чанд сум мешавад? Камол Ҳасанов и заказай не мефурӯшем. Язна по профессия чӣ кор мекунад? Шпаклёвчик. Строитель. Гап нест апаҷон. Хуш омадед дӯстони азиз. 94 нафар 46 та лайк ним лайка намонде. Ман бурам аку мондагӣ чизои новардагӣ ма биёрам ки шеф кор намекунад. Короче, то норака намедонам. Килош 70 сомон ай. То норака бурдануш раҳпулиш намедонам чанд сум мешавад. Гап нест апаҷон. Манижа ба ғарм мебара акам торта туя мехӯра меоя. Душманон кур шаванд ҷое боша мебарем гап нест ҷое дар кор боша мебарем лишь бы раҳпулишам те. Салом салом ба шумо дуруст Умар Аҳатов ва алейкум ба салом. Блюдо теҷи офарин худованд кондитер ассалому алейкум диллер ва алейкум ба салом нора гуҷода боша Зарина ман худ намедонам. Акай Солеҳ шумо гул мондан гирем. Акай Солеҳда гап нест меги шпаклёвка задеста. Биёед хуш омадед дӯстони азиз ҳама каса ҳаматон лайкҳоро бимонед. Апа туйда язнама набуроварди ду каса то битем изокаша охи. Бо хусурум. Акай Солеҳда гап нестай. Язнаи ма зурай, бале язна зурай. Апаҷон шавҳартон Россия меоянд насиб да моҳои май э май. Майлаш хай таваккал ба худо кор дорум майлаш хуш омадӣ. Салом апаҷон сози хуби кӯдакҳо созанд шукронаи худо хоҳарҷон созем Виктория Секрет. Умар Абубакр салом алейк апаҷон худованд то охири умр хушбахт бошед. Омин раҳмат. Бо медурум буд кунем гап нестай. Машалло дастако дарда набина апаҷон беҳтарин раҳмат. Юсуф Носи ассалому алайкум созем хубен ма созам. Не калона. Майда майда мекунӣ? Аку язнатон ма насабҳоро ёфта бутем. Инаҳа. Яташ хикарам, майдата. Ранг када метавонӣ ё рангорам тайёр кунӣ? Хая балон мекунам тураст. Гап задести, гап задан. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Юсуф 03. Худо мабахт соз, душмано кур шаванд, ай куҷо ғармӣ, манам ғармӣ. Сози намоз мехонад. Сония намоз мехонад, бале. Бо дами дуруни тор кирпич набошад? Не, не, кирпич надорад. Лойблок ай, лойблок. Салом, апаҷон, барори кор. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ, Кароматулло. Салом, ва алайкум басалом, Умар. Кароматуллои божа? Салом, апаҷон, дер кардам. Не, русалка, дер накардӣ. Иҷа заводи торбурория, бале. Ман мондум лайка, кор дорум, гӯш карда корома кардесам, апаҷон. Майлаш, Фатима. Торт чапа накунӣ, созай. Созай, ҳозирашта, ҳозир дар инҷа қараволӣ кардесам, ба фикр ман. Дӯстони азиз, перчаткиҳо самый главный устора ку ай инструмент баҳо битед. Перчатки ҳастай, самый главный шит. Усунш ҳамаш мешад. Салом, апа, ака, то кулазной глазной раҳпулӣ чанд мебаред? Намедонам, Амина, аниқ намедонем мо раҳпулӣ чанда. Блюда тиҷи равам, намози шома бухонам, боз меоям. Майлаш, апаҷон. Мард он бошад, ки гирад дасти зан дар серкориву дар дармондагӣ. Шакар, рост гуфтӣ. Добрый день, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Шеъри зур хондӣ. Аҳмадред, ва алайкум басалом. Ҳамшаҳрӣ бошем, хуш омадӣ. Акай Соле ба пеш мега. Апа, рост ташаббугу Сонияра ҳамчун фарзанди худатон медонед? Кӣ гуфтеста? Умар Ахтамов. Чуба не? Бахилако лайка ба шата бизане. Молодец, Язна, ба пеш. Салом алейк ҳамада. Духтари мам, хуш омадӣ. И торт фурӯшиай, бале. Добрый день, вах, дугона, ахир ба Язнара кор ёфтӣ ку, беҳтарин. О, Язна кор. Россия, Россия нара мега, зато хона да кор ку мега. Ау до Россия бурам хуб нестай, бугу. Торто ай чанд сума то чанд сума, агар аз ҷо харад? Ами ҷомон харанд, килош 70 сомон. Килош 70 сомон ай. Сабир Диловар, салом, апаҷон, торто ба гап нест, раҳмат. 56-ум лайк аз ман. Омӯзиши Ютуб, хуш омадӣ, Шодигул. Шумо дар ягон ҷои кондитерский школа училась? Не, ягон ҷода не училась. Ки да канали Ютуб дар кора мега, дорум омӯзиши Ютуб. Салом, созен, хубен? Лайка мондум, баъд биромадум. Дар ҳаққум дуогӯ бошед, Манижа беҳтар, мазза сахти бад гирехтагӣ. Нигора Ҳамроева, худо шифои комилтон бутия, хуш бошед. Мусо дар куҷо боша? Мусо дар ҷош, мусора ҷош беҷо накунед. Май Россия зану шавҳари шух буден, ранги мо ҳамавақт ҳамин хел бошен. Раҳмат, хушбахт бошен, дугона. Ман шома хонум, ҳозир бо медурам, апаҷон, как раз бекором. Гап нест, неакаянгара тоқа намонен, якҷоя хушбахт бошен. Зарина, ёдаш кади мусора. Дӯстони азиз, ҳоли ман гуландозиро сар мекунам. Фақат то тамом шудани торта, то тайёр шудани торта баҳо натеед. Чӣ механдӣ, девона чия? Ҳамин гудак девона. Салом алейкум, сози, хубен, ҳамшариё, барори кор. Аҳмадбек, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Умар Ахтам, Сонияра дар Россия ягон хеш табор дора? Бале, дорам, я пақити мома дора. Ай кор да Язна леси кремша. Чира? Корчара. Корчара? Леси харид. Ма дастом дар перчатки андохтам, ки дастма дар торт назанам, гуфта бо корда мелисидам. Мер пешики насиҳат кардӣ. Ой, мегам, беақлай ошизануш насиҳат мекунам. Клип. Охир кори ма да канал тайёркунӣ, дигар кор надорам. Гап нестай. Зарина, вах, мусо кофтестай. Ҳамин Язнара ма мебинам, ҳозир иқа иқа авқоткунӣ шидай. Ҳарчи влоготона тамошо мекунем, дикаса. Гап нестай. Апай Манижа, баранда нашиден ба саводтон. Баранда Умар Ахтамов, касишон гап мезананд дар телефон? Ҳо, бале, гап мезананд. Раҳмат, дугона, саломат бошед. Сабир Диловар, креми тортон чӣ кати тайёр мекунед? Ман ба нишон тен, манам ёд гирам. Гап нест, мо нишон додагем, ҳамаша дар влогомон ҳаст. Касе ки наомадаги, касе ки намедонад, канали моро подписаться кунед, ҳама чиро нишон додагем. Ака, чанд зан дорӣ ту? Ака, ма худу медонистага, охирон якумш маём, ӯ бологиёш намедонам чандта. Ака, шумо занкалонен да? Бале. Обуна шавед, Дӯстон мегӯ, ва ё апаи Зарина охир руш ёд гирифтае. Ки гуфта занкалоне? Ки духтари ман. Духтари ман рост гуфти, не ки. Торда гап нест, Зарина Давлатова, монда набоши, язна мега. Раҳмат. Ассалому алайкум, монда набошед, ака Наврӯзов. Самира Самирчик, ҳа, хандида медурӯяна. Дӯстони азиз, ҳама каса нигоҳ ним лайка мондагӣ нестед, ака хали нечестно, так нечестно гуфти гапои Маҳваш. Чизе бугу, так нечестно ми. Ай очай, ай оча, хай соз ҳамин хел шава, беҳтарине. Ака, тавсия бутум, ду зан бигӣ. Ва? И ду зан надора. Худо шукр, сеюм зана. Ман 36 солам, як бора ки дидам и хел оилаи хушрӯра. Раҳмат, раҳмат. Салом алейк, и амакима перчатки кардай, чӣ гапа иҷада? Галина Ивановна, и амаки ороиш метия торта. Салом алейк, апай Манижа, ман дер кардам. Икром Ибодов, не, дер накарде, нав сар кардагем, нашида. Юсуф, 63-юм лайк, раҳмат. Шӯхӣ мекунам, як чи хандидум, язнара насиҳат кардин, ай гӯшош кашидин. Гуфтам, бо накунӣ ки билез. Шӯхӣ мекунам, е. Оилаи хушбахт. Просто аку шӯхӣ кардастам. Аку и худаш мара насиҳат мекунад, куҷоеро насиҳат карда меша? Хайна оро додана сар кард. Некам нами гуфти гапои худаш оли баҳо натӣ. Мардако занкалон нашаванд, зиндагӣ намешавад. Шавҳари ман дар умраш як бор кухни дуромад, авқот кардагӣ буд, 4 рӯз уборка карда будум кухниро. Зарина, се занам ту мешавӣ, омода бош. Сеюм занам ту мешавӣ, омода бош. Хеле гапҳо дар кор нест, Юсуф 03. Ҳамин акам, ахир шумо одам мешавенда. Чӣ? Чун чӣ гуфтеса? Намедонам, киро гуфтеса, ба фикрам, шуморо нагуфтеса. Апаҷон, амиқа слабый шидам. Ха, хело меша. Лайка мондум, апаҷон, раҳмат. Духтари амами ки ту. Вау, глабин, во очаи метонистай ку. Во очае. И гап нав мода шидайда, а? Чӣ? Э, майли мода буд, очае нав мода шидайда, а? Хумону хали Инстаграм намедорем ку. Мо Тикток медорем, хали оз нестай. Клиент киҷо шид? Ман насиҳат накардестам тра. Апа, барои чӣ? Ман шуморо нагуфтестам, ман раҳмати калон гуфтестам. Апа, барои чӣ шавҳартона туту мегӯён? Ман туту нагуфтестам, ман худут мегӯм. Барои чӣ ман мурғум ту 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 мега? Язна торта зур оро медодай. Ман хонаи очам омадам душанбе. Хонаи мо биё меҳмонӣ. Ина пагаи дига зодрӯзай нарафтагӣ боша, ҳаминҷо биё ё ки пага биё, марҳамат. Юсуф, тоба бугӯ, ман зани ту шавам, мекушумта. Салом, апаҷон, созен? Настя, хушомадӣ. Оо, боз сар шуд, занкалон, шукалон. Ҳамин тоҷики мо чӣ ба ҳамин хеланд? Шавҳар ёрдам куна, зана ба занкалонай. Ҳамин хелан, хай, ҳеҷ гап надора. Исусунаш ба як мард 40 ҳунар камай мегӯям. Роз, машаалло, акаҷон, дастатон дарда набинад, чашми бад нарасад, омин. Танзила Фаберлек, апа, мада кулуш бите, подписаться кунен, духтаро, илтимос, мегӯяд. Марҳабо, Расулова, хушомадӣ. Ассалому алайкум, Манижа, 64-ум лайка мондум. Созен, хубен, кӯдако созанд, шукронаи Худо, созанд. Охи язна торта фасон дора, мондаҳои язна зур. Апа, и гап ай давраи Қутузай. А ман нафаҳмидум и гапа. Қутузам набурам. Очаи ихалиёра ман нафаҳмидастам. Ман ӯ эмайлро дида будуму бо иша надидастам. Дӯстони азиз, лайкҳоро бимонед, охи, лайк, лайк. Салом алейк, апаҷон. Зулия, хушомадӣ. Ва алайкум ассалом. Апа, мо шӯхӣ мекунем, гап нестай. Манижа, коре мени клиентот бисёр мешаванд. Акам голдози гирифтай. О, машалло, иншалло. Духтаро, дӯстон, я обуна шавед. Кароматулло Азизович, салом, созен, шукронаи Худо, созем. Биги торта, акаи Соле, гули фасон монен торта барои зодрӯзто. Ман дер кардам. Саломи, торти фасон барои кия? Барои фурӯши Ҳанифа. Не, дер накарде, нав сар кардагем. Оо, дар куҷои намебинумут? Ҳамура мегум, о куҷо дай, мо ҳам надидестем ша. Духтари мам и апай Манижа ранги шумо нест охи, гапзанита бин. И торт барои кӣ будай? Насиб Галина Ивановна насиби тоба, агар мард ёрдам куна, ба фикрам ягон ҷош кам намешавад. Апа, шумо беҳтарин вақт дорем, чашм нараса, омин. Э язна гап метане ки мия чи хандидум, мега ман мурғам туту. Салом алайк, лайк. Балази мо ту гуфтагӣ нест охи. Раҳмат, хуш омадӣ, зани пурҳунар. Ва алайкат ба салом. Ман мондагим лайка дугонгап нестай. Апа, ҳози торта шавҳарат ҷазир мекунад, биги худат ку. Ҷазир намекунад. Ҷазирам шавоб мекунам, ҷазирам нашавад. Раст мекунам гуфтум, значит Я мекунам. тебе поставлю лайк, я тебе поставлю лайк. О, Фариза гуфта ку, я тебе поставлю лайк, анам хали кунед шумо. Кӯдакон нағзан, апаҷон, чӣ қадар зани хубе, апаҷон, садум лайк. Раҳмат, хуш омадӣ. Шукронаи Худо созан Настя. Биги дега ита хушрӯгул мемона язнам. Ме пешравӣ, раҳмат, марҳабора. Салом, апаҷон, созен мондаҳои кори торпазӣ. Кулобсити, хуш омадӣ, раҳмат. Дилноза Бобокалонова, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, апаҷон. Ай ман кар шудам ё шумо пас гап задесту? Не, ма баланд гап задам. Хай, Худо нигаҳбонтон, ман рафтам ага не, хуш омадӣ. Салом алейк, ай ма ефирба дер мондам. Чанд минут шуд? 25 минут шуд. Не, дер намондӣ. Амина Амиршоев, салом, хоҳарҷон. Ман подписчики нави шумо, мада бисёр канали шумо хуш омада, беҳтарин торто. Омина, хуш омадӣ, раҳмати калон, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Салом, сози янги Манижа. Баҳор, хуш омадӣ, Баҳор, шукронаи Худо соз, худу сози хуби кӯдако соза, ина тағоид гул андохтеста. Ман як бор торт кардам, крем кадеста будам, яке пакетум кафид, рӯи торт ҷазир шуд. Накафа акай соле. Манам омадам, дер кардам, чи балниса рафта будам. Шукронаи чӣ гуфтесама? Не, дер накардӣ. Нав саркардагием. Шумо ҳам биёен хонаи очаи ма, Қурған дурай, тарафи Жилмастик қарибак. Салом, апаҷон, ман дер кардам, ай Тоҷикистон як ҷураи шавҳар ман лимон овард, хӯрда шиштам, нав омадам. Алҳамдулилло, бисмилло, хуш омадӣ, ва алайкум ассалом, не, дер накардӣ, нав барори кор, раҳмат. Манижа, и торт чанд сум мешавад? Намедонам чанд сум мешавад. Э мардум ҳами гапе эмайлӣ мега, ҳаму духтари ё бачаи рости гап ҳамиқа бетабай. Рост мегӯяд. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Тағозод рӯз каяй мега Аҳлиддин. Рӯзи 29-ум, пага не, пага дига Аҳлиддин Манижае ждать мекунем. ҳаст ки паст гап зана. Манижае ҳаст ки паст гап зана. Рост гуфтӣ. И акам ки бачаи мане ки мая модари ғариб, барори кор. И аканти бачамай мега, гап нест, Аҳмадбек. Азиза, вай духтари моҳрӯ ай Қурған. Нав ютуб дуромадам, апаҷон, и торт заказай ки Кулобсити не, нами инамҷа торт кадестем, мефурӯшем. Ай саҳара ма хоб дидестам ки ҳамин торт касам. Ва ҳамун хоб ма гуфтум, ма бояд бикунам да безорем. Инами саҳар хеста мега ки ман як торт мекунам, мегӯм чӣ кор кадаите, ирӯз душанбе ай. Ирӯз душанбе куҷо торт? Инами хеле хай торт кадесте. Дина пасипкадам подписчикинав бачаҳотонам. Дина подписаться кардам. Раҳмати калон. Язна гап мети, тағои майдаким, тағои майдаким ба ёдум мебиёяд, ранги тағои ма гап мета. Умеда Худоиназарова, салом алейк, беҳтарин, ва алайкум ассалом. Янгар тағои ма тортпазам кади? О, салом, Язна, э и қадар чақон будиян. Азиза, вай Ке Аҳлиддин О, сари? Не, не, ки гуфта? Баҳор? Салом, хуш омадӣ, ай куҷо омадӣ? О, о, ку ман надидестам ша. Ай, на, ва алайкум ассалом, о, о, хуш омадӣ. Нав кофтеста буде. Ака угу иснаҳай, уснаҳай мекунамаш. О, Э я духтара майли мега. А. Апай Манижа мардонда зиндагӣ мекунад, Қурғанда не. Апай Манижа мардонда зиндагӣ мекунад, Қурғанда? Не, бале, рост, ман Қурғанда зиндагӣ намекунам, мо дар Душанбе. Ай саҳаре дар эфир пасудаҳора бушу ки сар мекуна, ай кора бо миём. Ман ҳамиқа шуморо таъриф кардам, торта язна кадестайку, ҳарчи гапам нарафт, чӣ нахонденш. Наомадайда, бисёр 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 бинависӣ, гоҳ намеоед. Ассалому алайкум ба ҳама. Нахутак тиҷӣ, хуш омадӣ. Хай, шумо байни худтон гап задестагиёро ман намехонам. Ака, салом алейк, торпазӣ шиден? Ака, барори кор шумода мега, торпаз шиден? Торта гап не. И язна ай гулмониш маълумае ки амакора нағз метона, кондитерда кор кардагиай чи? Не, кор кардагӣ несте. Апа, хуштоман дорен? Умар Ахтов, Ахатов, Ахатов, не, хуштоману бандагӣ кардагиа. Ассалому алайкум, апаҷон. Париша торт, хуш омадӣ. Язна апа, созен, фасон накунед. Хуш омадӣ, Нахутак. Апа, созен, хубен, шукронаи Худо, соз. Париша торт беҳтарин торт, апа, ба пеш, зинда бошед, раҳмат. И торт барои кия? И торт амута кардагием. Овозатон пасти бадай. Манижа, номи крем чиай ва чанд сумай дар Тоҷикистон? Аа, номи крем шефай, инай гулмондагиё. Дар Тоҷикистон 30 сомон, ай 27, 30 сомон. Ай куҷо ёд гирифтай, ака? Айма. Ҳамин кор ту айма ёд гирифтагӣ вообще. Туғриша гап зан. Айма ёд гирифтагӣ. Во и майли, день рождения доштай, ҳами шумо торта барои ҳамо мекунен, чӣ бало? Э, не, азизо. Язна чӣ дора? День рождения дора худушо, агар иҷо роли иҷо тортхар пайдо меша. Креми торт ай чӣ? Креми торт друнуш ай қаймоқ, ин ай гулош, ай шеф. Язна баҳот 5. Овозот созай, прикол доранд. Самира, Самир чи, хай, прикол када местан. Ба Худо, шумо да мардонем, ба Худо, мо да мардонем. И торт барои день рождения Язнай? Не, Нигора. Да день рождения Яздан ман худам я сердечко мекунам. Торти сердечко. Язна навхони навиштаги ман. Меҳрон теҷе, хуш омадӣ, ва алайкум ба салом. Не ки молодец, ша бизана ҳамакорай. Ҳо, мардондан. Модари ситорамо, ва алайкум ба салом. Чанд қабатай торт, апаҷон? Се қабатай. Не, и торт барои соли нав кардестай. Акам, ҳамакаса мерем тортхӯрӣ. Э, не, майдай, ӯ шумо биёед, мо айда калон мекунем. Ассалом, дар Ӯзбекистон тамошо дорем, зан ҳастам, ба корҳоятон омад. Даврон Назаров, ва алайкум ба салом, хуш омадед, раҳмати калон. Ҳамсин, сози, хубӣ? Меҳрона теҷе, хуш омадӣ, шукронаи Худо, соз, худи сози, хубӣ. Акай Солем меги, гулои торту гулое ки хиндияй дар гарданашон мендозанд, дар гарданашон мендозанд ку дар тӯй. Ман худам индискам. Баъди индис. Апай Манижа, зодрӯзи кӣ буда? Зодрӯзи ҳичка нест, ай зодрӯзи шаварам рӯзи 29-ум, паганде, пагаи дигар. Барори кор шумодам, ман хов мекунам, ними шаб шуд, ҳаққи мара монед. Торта гап нест. Язна, тортои худат фасони бадай. Камтар маро набинед, дӯстони азиз. Дар ҷод мешинӣ? Нашид, намешида я. Намешида, ростаки намешида, короче, зана. Куя ҳансифте ключ те ключ гап нест, ай ключ. Апай Манижа, Язна ягон ҷо кор мекардай? Э, ягон ҷо кор намекунад, не. Э, зур, Язна зур мекардай. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, каналра дастгирӣ кунед, обуна шавед, мега Паришатор. Осияҷон, ассалому ва алайкум ба салом. Язнара ғам натен, ҳамсин. Язна ёви қиина ёзӣ. Ба Худо рост мега, ба Худо рост мега. Язна ёви қиина. Хай, ман Тоҷикистон мерам, тобистон пеши шумо мерам, Манижа, гап нестай. Ассалому алайкум, Мариям Раҳмонова, хуш омадӣ, ва алайкум ба салом. Язна пеши камерада бест бинемта, Нахутак мега. Падари манам дар ҷои торто кор кардагӣ ҳай. А, не, дар ягон ҷо кор кардагӣ нест, ай ман ёд гирифтагӣ. Девонаам хеле нагӯ. Язна даста дарда набина. Ина якум ученикум тайёр шиди. Касе ученики биёяд, бинависад номеру. Лайкҳоро бимонед, дӯстони азиз, ҳама биёяд, то ки 81 та лайка, яксаду чандта одамай, 81 та лайка. Нахутак соседка салом мега. Созем, хубен, иншалло, шукронаи худо, созем. Крем я литрш чанд торта гул мемонӣ? Дутада. Ба пули квартира чӣ хел метиҳен, кор намекунед? Аиша, худо битета, намеги сағири ки меовед. Соседка апа, мисли апаи Хосият борин шуден, ҳамроҳи шавҳартон шӯхӣ мекунад, шавҳараш шӯхӣ мекунад. Мо аввал шӯхӣ мекардем, мо хай бо Мо ҳам 5 сол пеш, вақти нав гирифтагӣ, мо шӯхӣ мекардем. Ин набуд охи барои вай. Апа, ома дер кардам. Дилшод Ғоибов, не, дер накард. Э, тоба, чӣ кор дорем дар пули квартирашон? Ви, ҳушам дар торт шид, лайк аёдум буромадааст. Лайкҳоро монед, созем, хубен, апаҷон. Ман мехондум, фақат лайк напоминать мекардам. Ту хондеси, лайка напоминать намекунӣ. Касе лайк монда наметона, ка не? Ина, инам ҷои эфир тамошо кардастада. Чанд нафара? 116. Инам ҷаро меҷиқед, инам ҷа лайка мемонед, бо гашта дар иним чат медроед, бо ҳамин ҷотон меоед. Зиқ нашавед, ҳеҷ ҷо намеравед. Чандта лайка бо? 92-та. Ви, я дастгирӣ кунед, дӯстони азиз. Намепазӣ дарши. Ви, ҳушум дар тор дар ёдум буромада. Апа, дар мобайнтон рашк ҳаст? Ва, рашке дар мобайни моай. Ма ку рашкам надорам, ин ҳамин манижа рашк бисёр дорам. Ассалому алайкум. Хай, аз на дига Маску на Москва нара, ҳамиҷо тор бизнес кунед. Насиб. Салом, апа, лайк мондум, дастотон дарда набинад. Тарзи пухтани торти Наполеона нишон диҳед, гап нест. Салом алейк, ман лайкум катим дуромадум. Умр теҷе, хушомадӣ. Лайк монед, чӣ мешад? Лайк монед, чӣ мешад? Ҳеҷ намешавад, ва ҳеҷ намеро, просто гоҳ кас аёдаш ме Распространяться мешава, ҳар тараф мера, видео тамошо бин бисёр мешавад. Язна, молодец, гап додӣ. 10 сол пеш шӯхӣ мекардем, гуфтӣ. Чо мекуна лайк? Азиза Ҳасан, чо мекуна лайк? Лайк монед, одам бисёр меояд, модар аз шумоя дастгирӣ мешавад. Язна, ягон духонагӣ арзонум биёв, илтимос. Ки теста? Ва, Самира, Самир, чи моам хумон кофтем, наёфтем. Ҳаста ина ҷо да Зарафшон, ҳамҷо ҳаста, гуфтан ку. Э, чун ман сразу дуромадам, 15 одам буд, ҳаму 15 истодай. Телефони ман меташам, хеле буд. Не, мо да 100-та ина лайк шид, 100 одам лайк мон. Бисёр торти аҷоиб, бай бай. Сосед Язна ай майдаҳакиш шух будаст. Язнам ита хушрӯ кард тортае. Язнам шуморо гузашт, папаҷон. Ҳоли бесед, оли оли охирушта интересно мешуда. Воҳи, ина, дӯстони азиз, якум ученик тайёр шид. Маълум ай, ки Язна рашк мекунад. Берашк зиндагӣ ҳеҷ, гуфтиян ку. Салом, Манижаҷон, дар ҳаққи фарзандима дуо кунед, саҳар оператсия дора. Чӣ оператсия мекунанд? Худо валик ба салом, худо шифои комилаш битиҳад, тезтарак шифо биёваву ай оператсия сиҳат саломат даравак бихеза. Апаҷон, креми шеф ай куҷо мехарен, чанд қаҳай? Креми шеф мо дар Тоҷикистонем, ай Садбарг мехарем, як литрай. Хай, ҷоалиш кунен. Язна, шумо хонен, Манижа гул мона. Не, ман намерасум, ин рӯз ман кор надорум. Дар Дӯстони азиз, аку чихе биёй наёяку, чисто по-братски лайка монед. Лайка монед. Ман ҳами торта то охира мекунам. Мегум, бихарам ягон духонага, некем арзон бошад, худмон ремонтш мекунем. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ин ҳамира бидонед, ага пинсеп, пинсеп меган ира, пинсепа нав харида овардаган, бо фикр накунед, ки Болошам гул мо ба мечаспонем. Ол бе поён шуд, мону интересно шава. Нав харида овардаган, дӯстони азиз, Фаридунро роҳӣ кардам специально барои ҳами. Коро нав харида овардам. Барои дар байни гапи и гап назанед. 101 лайк шид. Раҳмат Раҳмонова. Мегум бихарум ягон духонага. Салом Манишка, чӣ ту шумоҳо шавҳартон чӣ ту Фариска Фаригро дӯст медорам. Манишка хужамтон молодец. Хоҷаинтон молодец. Ва алейкум ассалом. Шукронаи Худо ҳама созан Лола Нигматова. Гап нест. Рӯи ман омадеста? Рӯи индиски ман омадеста? Красавчик. Апа то шаҳри Исора доставка чанд сомон? Ҷовид Назаров ман намедонам то уҷаро чанд сумай раҳ киро. Короче, по-любому айсу ба такси бурдан дар кор. Ассалому алайкум. Созен хубен апаҷон, фарзандо хуб мешукронаи Худо соз Саидумар. Ассалому алайкум. Охи Манижа повод наметия шумо на ходу ба фикри повод метия. Ассалому алайкум Манижа, чӣ хел шумо? Шукронаи Худо соз Малика. Галина Ивановна хай тез кунед, агар неҳоли шумоя дига намешавад дида. Раван Мурод оҳо оҳо салом алайк созен тенже. Дӯстони азиз, просто як минут хаб ку. Ин ҳами анора, анора дона кардагиём, байнои ин ҳамида якум этажашда анор мемонам. Ин ҳамиҷада анор мемонам. Салом алайк созен тинҷе Мурад, хушомадӣ. Ва алайкум ассалом. Машаалло, хушомадӣ. Худоҷон шифои комил тия фарзандтона. Омин. Сабоҳат Шоева салом. Ва алайкум ассалом. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ мега мавҷуда. Ва алайкум ассалом, хушомадӣ. Париша тор чӯба заварной крема ма кати маска омехта мекунам, мебурунам. Маскатона умр тиҷи маскатона да чи градуси хона моне намебурона. И креми шеф кадом магазинда мешавад дар Россия? Намедонам рости гап, перчатки гап нест. Салом созем хубем, ба ӯ торти бурдагитон маъқул шид. Намедонам уҷа бурдагимон некам туи бурдагимона дар ҳамон ҷош тамом кардан. Э не ки ячи хирсан шидам шӯхиҳои шумода аҷоиб. Язнима гулои ҳиндиски мондаеста. Гап нестай да акай соле бошида. Комнатни температура боша бояд маска. Бале. Ассалому алайкум Али Умар, хушомадӣ. Қанд занед, офарин, оилаи беҳтарин. Лайки бисёр қапенчи. Салом алейк Ситоиш. Ва алайкум ассалом. Дар сатҳи озодӣ ё Вайберес бизан миёви любой намуд сливки шефам ҳаст. Созем хубен апа, шукронаи Худо созем. Умарҷон раҳмат. Созан кӯдако, шукронаи Худо созан. Салом алейк, хаста набошед, дастатон дарда набина. Насиба Абдуллоева ва алейкум ассалом, раҳмат. Лайка фаромӯш кардам, накунед фаромӯш мега. Торти хушрӯ бечораи аз нама маҷбур кардай Манижа ки худат барои день рождения торт паз, ман мепазам ҳамин хел. Ин ҳами дӯстони азиз, ин ҳами хел анора, ин ҳами принсеп қати доно доно мондестам. Ба ба об тедол хай тайёр шав, ба ба об мет. Не, не, ма ҳеч нагуфтам. Ҳами садаи хош хайса мегӯяд ки я торти сеэтажа мепазем. Мегӯм ин рӯз душанбе бояд торт напазем. Мегӯм мега не бояд бипазем. Хай гуфтум ман намепазам, гуфт ман худу мепазам. Ам хали хай гуфтум майли бипазем, ман оли дар тори дар рӯзи зодрӯз ма дига хел торт мепазам. Ассалом Ёсамин, ва алайкум ассалом Малика Абдусалом. И торт чанд сум ба тайёр мешавад? Намедонам, оз тайёр шавад, кило мекунем, килош 70 сум. Худоҷон ягон кӯдаки рӯи дунё касал нашава. Омин. Ба Худо гар мегав ки маска ҳар ду шикати заварной як температура мекунам, баъд омехта мекунам. Даҳум лайк созем апаҷон, шукронаи Худо созем. Ки касал буд нав як гудака оператсия мекардем пага. Ситоиш чӣ хеле нағзем, фарзандо хубанд мега. Алейктон салом Ясмин Ҳасанова. Салом алейк ба ҳама. Креми шеф дар Валберес ҳаст ҳами крем. Мара кулуҷ битен апаҷон. Ёсамин кулуҷ додум. Азиза шави язна зур придумат кади ҳози анор арзонай. Маска бурад дар крем кунӣ ба дигар намуд маска аралаш кунед. Ду намуд ё маскара алиш кунед. Вой язна и идея нав ку. Значит маскат безебай, маскаи соз харен. Салом Манижаҷон. Ғайри торт ягон хел хӯрок на заказ мепазен? Ӯ рӯзам хеле навистагӣ дедам, ман саволтонро ҷавоб надодам. Ман навистум, ман иш мекунам гуфтам. Нависти. Париша торт алейкум салом мега. Созен хубен апай мавҷуда. Дар нес додар хушомадӣ. Ва алейкум ассалом Зарина салом мега. Ассалому алейкум мавҷуда. Ва алейкум ассалом. Мо алҳамдулилло соз. Оғои аз нара мастер шудааст ку. Бале Ситоиш раҳмат. Акай соле ба қоидаҳош гап нест. Чӣ ба мардоя пас мезананд? То ба шавҳари ман чӣ кор куна, ёрдам мекуна? Худованд шифои комил ато куна, соқу саломат биёянд. Ваалайкум салом, апай Мавҷуда. Мега душманон куша. Ҳолиам гул намондай ку, мондестай. Нигоҳ ку, аноро доно-доно мондестам. Ашур и торта мекунем, ҳамчун мефурӯшем. Мардуми эфир созен ҳама каса мега. Сабоҳат торта ки оро додестай? Торта шавҳарам. Фариска чи ман кани фарискачаи шумо инаҳа нав омади кремхӯрака. Салом, дӯстони азиз, бугӯ. Э, соз бугӯ. Бир ухали гап назан инҷода. Салом, дуганаҷон, созен, хубен, фарзандо созан. Искандар Искандаров, хуш омадӣ. Ваалайкум ассалом, раҳмати калон. Соз, шумо созен, хубен? Хуш боши, апаҷон. Акай Солия, якта апай Манижаҷон, яктан апай Манижаҷон. Ман хелма акай Солия яктан апай Манижа гуфтаст. Шукри Худо, созем, худакут сози мега. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Нағзи, апо, акоҳо, хоҳаро, додаро, мега Аиша Тиҷи. Дӯстони азиз, касе ки лайк фаромӯш карда, лайкҳоро бумонед. Аиша, шавҳари мара бугӯ, ёрдам бите, мега. Дар берун кор мекунам, бас нест, бо дар хона кор кунам. Аиша, хай, ҳар кас ҳар хелай. Овоз ба мурам туя. Торда харидам, не ҳоли, апай Мавҷуда то Чӣ метем? Ҳозир, ҳозир метем. Апай Мавҷуда, тонистед, ман натонистам. Чиро натонистед, апай Замина? Чиво мара намепурсӣ? Э, ҳеҷ гап не, мон мардако ёрдам тиян. Инами мая мазам нест, шавҳарам худаш мекунад. Маскаи 82 фоиза зурай барои крем, мега. Ваалайкум салом, Аиша, хуш омадӣ, дугон, мега Муҳаммадҷон Алишерзода. Болои торта ба чӣ пӯшондӣ? Кадом крем? Креми шеф кати пӯшондӣ. Ассалому алайкум, ҳамагӣ хубед? Хешону дастотон дарда набинад, олаи беҳтарин, ободу шод бошед. Хуш омадед, апаҷон. Шукронаи Худо, созем, шумо созен, хубен? Омин. Оо, мондаҳои мондаҳо. Манижахон апа, торто зур ку, раҳмат. Акаи Солеҳ, ятан, Манижа ҳам ятан. Апаи Манижа, дар квартиратон чанд сум метиҳем? Ситоиш, 2000 сомон. Салом, ака, апа, ман ҳайрон мешавам. О, бумонед лайка. Э, тез монед, гулоша. Тез кати намеша, остоста мемонанд, тез буку вай. Агар ҳама чӣ кор тез мешуд, медан дунё чӣ гап мешуд. Ашалом, мега Фарид. Гуфта вай бо эркагӣ када гуфтеста. Соз, ба Худо, шавҳари ман ақлан як пиёла чой намекуна худишта. Худо ҳаматона шавҳаротон коркунак шавад. Шавҳарои ҳаматон ранги шавҳари ман чумо кунам, нагуфти охир. Овозотон паста, мега. Чумам худод задестам, ҳами шавҳар моли нагрезай торт куниш. Дарш худ мекунад. Дар куҷо зиндагӣ мекунед? Мо дар Мардон, дар Душанбе. Дар як моҳ 2000 сомон, апа? Бале, хай, ҳар мардак ҳар хелай, бале. Зарина, ҳо, ман монтаж метонам, ҳамун суратҳоро кардам 5 рӯз пеш. Уми Асмао фаҳмонд, ки баракӣ бояд камера кунам, дига ҳамаш хуб. Салом, апаҷон, шумода барори кор. Ёқуб, ваалайкум ба салом, раҳмат. И торт барои тӯй заказ кардагиан, апаҷон? Не, и торта просто инами шаварам ҳамин сари хеста гуфтаги, ман ё торти сеэтажа мекунам, мегум, биё дуэтажа кунем, мегу, не, сеэтажа. Инам хела худаш кадеста. Апай Манижаҷон, бефара мешай ай сабшени хонера. Акай Солеҳ, хов дидай чи? Саҳар кати хестай торткун шидай. Гап нестай, акай Солеҳ. Ҳо, хов дидай, намедонам чӣ хов дидай. Ина 94-ум лайка мондум, раҳмат. Ассалом, хоҳарҷони азиз. Язнада гап не, дастотон дарда набинад. И ба худтон ученик тайёр кардестен. О, ученик аллакай мара гузаштестай. Ваалайкум ба салом, хушомадӣ. Нафаҳмидам, акай Солеҳ торта гул дохтестай? Бале. Салом, ман дер кардум бо чӣ? Ваалайкум ба салом, не, дер накардӣ. Бугӯ, ҳамсояҳо ҳама фаҳмид овозома, чун ба сарма наёянд. Да ҳамиҷа айкуйбеш ягон кас ҳаст, мега Шоҳ Маҳамадҷонов. Мавҷуда созӣ, мега. Соз ку, язна зур будай. Мо ҳам, шукр, алҳамдулилла, ҳамагӣ хубем. Шуморо тамошо карда мешинам, хоҳаро, Худо нигаҳбон бошад. Раҳмат. Э и акам чашм нарасад, туф туф пага яке намекунам, кора нагуд, ёрдам наметиям. Торти анорӣ бо мода шидай дар Тоҷикистон ёд гиред. Одамо ҳамат ай акаи Солеҳ. Апа, ҳар рӯз видеотона тамошо мекунам, апай Манижа. Гап нест, ай раҳмати калон ҳамата касе ки тамошо мекунам. Ман як моҳда ссылка ра ёд гирифтум, овардаш. Дӯстони азиз, касе ки ҳамин апаи Зарина да обуна нест, обуна шавед, я дастгирӣ кунед ча. Касе инҷо бисёр бисёр навистиста. Нишон тиен кани язнам чӣ хел кадеста, интерес нашидеста. Ина, ина. Акай Солеҳ ку Омодаста? украшать кунен кати Омодаста? дугонам. Омодаста? Ҳо. Инам хел, инам до, инами донои анор, инам хел пинсеп хити як дона як дона мондестам. Апаҷоно, касе медона, илтимос, ма да як маслиҳати. Ман ҳомиладорум, апаҷон, моҳи охир май. Поҳом беҳад бад дард мекунад, шав хов нестам, чӣ кор кунам? Вайда зиқ наша, вайда вай ҳамун хелай принсипи бояд ҳамхелӣ боша. Наи чои поча дар мекунад, устағонаи поча на поёнаш беҳад дар мекунад, шав хоравӣ намемонад, хоб намебара, мефорта ки раҳ бугарди и сусу ба почот вара мекунад. Вай обычно ҳамхелай занода. Вайда натарс. Салом, дугона, ман Самсунг. Самсунг, чӣ хел шумо соз, кӯдако соз, иқа тортои хушпазе, дастатон дард накунад. Хатича, Хатича, хуш омадӣ. Шукронаи худо, соз, дугон. Салом алейк, зур Дилбар Умаров, Умарова, хуш омадӣ. Ай ҳама загрузка шидестай? Тупит кадеста? Не, инҷо хушсоз рафтеста, намедонам, агар ай ҳама ҳамхелӣ нашидеста бошад. Манижахон, ман канал кушодам, ин қадар натонистем як дароед. Негматова Лола неварач. Майла, майла, гап нест, ай наверачутона нишон метиҳем. Зарина, оли ҳамаша мефаҳмед. Апа, килои торт ҳамин рӯз пурсидам дар Пятёрочка Тоҷикистон килош 80 сомонӣ, ҳамун чени шумо будай? Аймо 70 сомоне. Искандаров, апаҷон, духтур равен. Искандаров, ранги худум буда, и ҳомилагӣ ҳамияй. Салом алейк, ва алейкум басалом, Восточная одежда, хуш омадӣ. Э, ус бестен ку, чӣ гапа иҷа? Ассалому алейкум, монда набошед, бале. Ва алейкум басалом, молодая девушка, хуш омадӣ. И торт барои фурӯшай? Бале, ва алейкум басалом. Искандар, поход зур меояд охи, барои ҳамин таваллудкунӣ иншалло соз мешавад. Ва алейкум салом, молодая мама. Мара моҳи панҷ май айҳози дарде мекуна пом. Акай Солеҳ, ювелирный кор кардест. Роҳи сафед шумо ба нақс таваллуд карда гиред ба осонӣ. Искандаров апа, почае ки дард дорад? Ёсамин. Дӯстони азиз, часпидеста ё ки рафтестай? Айма апай Зарина мегӯяд, дастатон дардам набинад, апаҷон. Во, сози хуби, Шукронбону. Кремтона нишон тиен, кремона нишон битем. Ҳозир нишон метем, ҳозир қаки дига гап занам, охиронда нишон метам. Девочка, восточная одежда, ва алейкум вассалом. Манижа, ссылка я чӣ тавр мемонанд? Ҳозир ба як ключ битем тона. Искандаров, ҳомилаем? Бале. Восточная одежда, раҳмат. Молодая девушка, сози, дугон мега, не созай. Айшаҷу, Хатича, восточная одежда, номерот ку, чӣ хел заказ кунам? Ҳамин ман ҳомиладорум, дилум мешӯрад, дору чӣ хӯрам? Ҳомиладор бошӣ, то 3 моҳ ҳамхалӣ меша, ягон дору помогать намекунад. Вай дору пору ҳамаш дурӯғай. Ҳо, ису пом ису зарда ҷӯш гизала шидам. Ҳамин хела вай вайда зиқ нашавед. Касе ки ҳомиладора, ушта зиқ нашавад. Апай Манижаҷон, дар як торти 5 килоатон чанд қа крем мероред? Дурунушта маскат чанд қа қаймоқ? Мақсад чанд қа қаймоқ? 5 килояда 2 кило мегирем, 2 кило. Почаҳое ки варикоз доранд, дар вақти ҳомиладорӣ бисёр дард мекунад. Ба ай аптека чулкӣ барои варикоз мехарем, фоида мекунад. Мавҷуда обуна шуда нависед, ман мефаҳмонам. Ҳама ҳомилара дилаш мешӯрад. 8 моҳ тоқат кардӣ, як моҳ мон тоқат кӣ. Дугон бугӯ акушеркаям. Мавҷуда обуна шавед. Дӯстони азиз, касе лайк мондагӣ нест, лайк бимонад. Ина қариб қариб ки шидеста. Қариб қариб якум этаж шидеста бугӯ. Букунам бихайёра букунам та. Не, ина нигоҳ кунед дӯстони азиз, инам хеле торта якум этажаш аку тайёр шудааст. Ҳол дуюм этажаш бо аида ба зебтар меояд. Эҳе. Кремум ному шеф апай манижаҷон чӣ хела қаймоқ мегирен, чӣ хела қаймоқ мегирен? Оз як рӯз я панҷ Файзи Расул. Я 5 килоя гирифта меорем, баъд нишон метиҳем. Файзи Расул ваям ду намуд дора, як намуди зарчатобша мегирем, сафедша не. Ин амрӯз гирифтагӣ не ки ба мазу. Апай Аиша, почаҳои ман варикоз надоранд, лекин ҳамун чулкиҳо фоида доранд? Абубакр. Не, назначение духтур ягон дору нахӯрен, илтимос. Бе назначение духтур ягон дору нахӯрен. Ҳами ҷа бугӯ апай Манижа Роҳила шукрона созем, бугӯ ҳамиё буфаҳманд-та. Галина Ивановна Роҳила шукрона созем. Тортхӯрӣ биёед. Салом ба ҳама. Гулноз Ҷураева. Ва алейкум ба салом. Ки занг зад? София. Телефон омада? Занг зан, чӣ мегӯяд? Дӯстони азиз, ман як гап мезанӣ? Не, худ гап зан. Хама уҷо рафт гап мезанӣ. Бугӯ охири одамо. Дӯстони азиз, мо ҳозир меом, ман аз Сонияда занг мезанам, ки чӣ гап мезанам, гудок рӯй кадаста, чӣ мегуфта бошанд? Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Ин ҳаминҷа хай шаваром кам кам бухона, агар яке бибина бухонатона. Соня қариб расидеса буда, фарқи қати ҷурош мондай. Ман бирам Соняра ҳами пеши чӣ биёрам, пеши остановка бигирам биёрамша, баъд бо дальше хай миём бо мехонам смс. Ягонти нахондагитон, дӯстони азиз. Амина, хуш омадӣ. Ҳаминҷа апаи Зарина хуш омадед кадан бигишона. Касоне ки ҳаминҷа дан хоҳарои ма хуш омадед кадан бигиречона. Хеле гап назан, ранг буда кобурим. Ту буда ки? Охту очаш ту то ҳозир дар ҳаминҷо бу чӣ хеле ки тата. Ҳозир бе Апаша встречать мекунем, меояд ва мо мегум мет. Мо мегум мет. Апаша бирора? О. Тез буру бо натарс. Дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. Касе наомадага лайкҳоро я лайк борона кунед. Ин ози манижа баъди 2 минут меояд. Хонда мегиритона. Бахшиш ки нахондаистам. Самое главное, шумо лайк монед, лайк. Чида дер гул мемонад гуфтеста. Барои чӣ ки ин ҳами донаи анора дидест, донаи анора. Ин ҳами пинсел қати якта якта мондестам ки ҳами аккуратно биёяд. Барои ҳамиқа дер шудеста. Ё ин ай сурхо донаи анора. Крем нест вай қати қолаб қати зада рафтан бигирӣ. Элне ки фасон шудааст Ясамин, ҳоли ҳоли то охир шуд тамошо кунед иншоллоҳ. Ман ҳамеша ҳамин торта хоб дидагам, ҳамин хеле хушрӯак мекунам. Дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. Касе нав омада салом дода боша, ва алайкум ба салом. Ман кор кардастам, манижа оли меоем мехонам. Бахшиш. Дӯстони азиз, касе нав омада хуш омадед, лайкҳоро монед, лайкҳоро обязательно монед. Меҳрона ТВ, дилам зиқ меша ба эфири шумо. Чӯба дили зиқ меша, Меҳрона? Мо эфир мекунем, ки чақчақ кунем, вақти ғарибо хур шава, гуфту дили ту чӣ зиқ мешда, Меҳрона? Очаша. Ту мактаб нарафтӣ ку? Соня? Пошли, Дудя. Почему опоздала? Хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса. Гап назадӣ, ҳама рафте. Аслидина акушер. Беталха не, иҷа ҳама талха доранд. Ман надорам. Апай Зарина? Галина бибима бе уже 20 сол боз расо саломатиш соз. Хай рецепти торт пурсем наход ай кӯдакун. Ай ба дони чӣ кор мекунед? Чӣ получает? Третий место занял. Дӯстони азиз, ина Соня омада, медал сеюм ҷоро гирифта, медал дод. Яъне табрик мекунам чуҷумара. Кӣ мега талхата гир? Молодая девушка, хуш омадӣ. Духтур охи дига кӣ мега? Салом сози тенҷи тағоҷон мега. Хайриддин. Ва алейкум ассалом. Чӣ хел ҷаним сози? Саломатиё хуба? Ҳамин ҷае мапаҷон, то и торта ҳамаша набини намерем. Аслидин иҷа ҳама мара ранги ту тамошо мекунам. Оо, талха дорӣ. Безаҳр ҳеҷ кор намекунад. Надо просто следить за питанием. Оо, хуш омадӣ ҳамин ҷае. Салом. Во манижа мардаки ё занак? Меҳрона мега бе эфирои шумо зиқ мешавад. Муборак шава, Соняҷон. Торти ранги суманаки кардем дар наврӯзӣ пеши сомонӣ дар аму хел шид, машалло. Ранги суманака диша мегӯям. Дуюм этажш бо дига хел меша. Ҳар як этажш чии худша дорад. Алейкум салом, зурагане табрик, Сонечка, умница. Э, ҳамо анороя ба лапаточка монен? Ҳама ӯ ҷазир шава? Ранги чалфас. Ана? Иро мехоҳӣ? Соня, хоҳари пахтақанди сиёҳ табрик. Ки гуфтеста? Ки мега Расул бо сад рубл гузарондаша. Комментария бисёри бачид ҳамаш гузашт ку нахонда. Ох, ма кор кардастам. Расулҷон, хуш омадӣ. Созтен, шумо созен. Ва апай на ана апай манижа надоштаи. Ма талха надорам. Муборак шава, Соня, медал гирифтӣ. Соня табрик мега, ина 100 рубл бо апай Зарина гузарон. Ё фақат 100 рубли мезгаронад ҳар эфир. Кай гирифтен талхара апа марам меган бигиш метарсим. Э биги бупарта оқа чизи даркорӣ набуда талха. Чизи лишний дар бадан буда. Беҳтарин шогирд ҳамун шогирд ки дар ҳайрат гузорад устодро. О, ина ҳайрат да гузоштестай мадои шогирдам. Не? Амина. Чӣ гапай торти кияй? Торти фурӯшияй. Ма дер кардам. Ина Расул махсус инами видеото тамошо кардем. Ина мира гуфтум то я торти гарени напази ҷавоб нестаид. Э, Расулҷон, биё биё мо не не ки чӣ хел мекунӣ? Айру ями Самира Самир чи ам доллара каме ҷиқами кира бупурс, апай Заринара қитами Расул бупурс, иҷа аймо намешохе. Ай ҳамун сундуко меша. И савзако чиян? И савзако деньги. О, ё мода пул гузаронда. Акай Расул пайдо шидӣ? Озод ва зебо. Ви салом, салом, ман хеле шид набудам эфирода. Осон ва зебо, хеле шид бемеҳр шидаем. Дузанда теҷе хуштомани марам талхаша 15 сол пеш гирифтай то ҳозира аймада созай. Агар як қадам монам, хуштоманам се қадам мемона. Бешӯхӣ талхау қалишни буда. Соня умница. Гулбаҳор Соня, табрик барои сеюм ҷо шиди, илоҳи якум ҷо шавӣ. Аҳ, и сади мо ҳазор нашид. Ҳар эфи сади мезгирана мега аҳ, и сади мо ҳазор. Ки гуфтеса? Э, чӣ гапай, Соня? Чо кадай, Соня? Медал гирифтай. Оҳо, торт ҳаққатан гарени. Ман дига чи навистанӣ дар суперчат ай шуморо хондум, мегум ка ма пахтақан нанавистум. Ё перепутать кардиан ишиша. Бген кани и суперчат плати ҳай. Ҳо, платни ҳай. Зарина. Апай Манижа, дина я духта я совет дод ку курс кушоен гуфт. Фикри хуб, ҳамин кора кунен. Охи ухали шароити ухали нест ҳозирашта. Дузанда теҷе хуштомана да ҳами мобайлмо набоша қавта бикана. Қатар ахава куҷо медонад кернуш дузанда теҷе. Алҳамдулилло, ҳама тен, шумо чӣ ҳол дорен? Наврӯз Раҷабзода, шукронаи худо, мо ҳам созем. Салом аз ғарибӣ. Ва алейкум ба салом. Сурхакро ику состара. Сурхакро ику мега бо состара ай савзак да. Салом акай Соле, ҷоша алиш кадай ку? Ва алейкум ба салом, кия? О, ҷо алиш кадем Париноз. Ма да чи шиштум вай ухали да поён. Апай Манижаҷон, да инами торт се этажа аку чандта крем мера барои покрывать каданаш? Ними аму чӣ рафта? И се этажа, и се этажи майда майда. Ними шеф рафта. Ним зиёдтарак, да? Ним зиёдтарак, бо дилала барои гулуш. Кадом сол гирифти, апай Манижа, талхара? Соли 2020, а? Ё 18 гирифти? Э, 19 гирифтем, а? Не, 20. У сол. Аввали баҳор буд. У сол баҳор буд. Соли 2020 гирифтагиё. Ҳамин дар канали дига одамо чӣ хел обуна шави, апаҷон, ключ метиҳанд одамои каналдоро, фаҳмонед. Гулбаҳор, инами ссылкода медурӯи, меҷиқи обуна мешавӣ. Ассалому алайкум. Искан Саид Шарипов, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Ба медала надидум созе. Ба медала надидум соз. Хавз ҳеҷ гап не, медал ҳамҷо дар ои Сония худаш бибина бо меорад. Иқа торти хушрӯ. Ассалом апай Манижа. Ва алайкум ба салом, Биби Камолова. Ами очай ма талхаша гирифт, хушрӯ ҳал карда наметавонад то омез нахӯра. Самира Самирчик, не, ма гирифтам, ма ҳал карда наметавонистам, ай рӯзи аввале гирифтам. Наоборот. Апай Зарина, шумо канал дорен, шуморо ай Россия дар куҷошен гӯен, ответ жду мега. Ай беталхарам мешидай? Ҳо, беталхам қа меша ки. Салом Манижа, ва алайкум ба салом. Андрей Юрьевич, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Ки аҳамият додагиай мардако ай занакода бисёртар аҳамият метиҳанд, ба ҳузур майда карда кор мекунанд. Ҳо, занако тез тез чалочепа мегӯянд, тез бирӣ. Чалфаст, чалфаст мегӯянд. Мешава беталха, не ки дору мехӯрӣ. Не, апай Зарина, ина ман намехӯрам, шукронаи худо. Ягон бор дору хӯрдам? Пешай талхам, талха дорим да мехӯрдум фақат. Ака зури баъди ба пеш. Дина оша хӯрдӣ, ба мазза буд, апай Манижа. О, бо мана чанд бор гуфтанд биё талхата фурӯш, не гуфтум. Соня, медал нишон те. Соня, табрик барои медал, бигзор Худованд ба қуллаҳои баланд расона. Омин. Охи ту ёши, очай ман 68 мумкин ай. Гулбаҳор, ҳо, Россиядим. Нишон те. Ҳаҳа, ӯ талхаи шумо кида дар кор будай? Ина, дӯстони азиз, медали Соняро ки пурсидаша буд? Дар Питер, апай Зарина, манам дар Питерум. Ана, вохӯр кунед. Киви дар холодильник? Киви, граната, яблоко там в холодильник, посмотрите. Сёстри талхаи шумо кида дар кораи ӯ лишняя гуфта ҳама мебуранд мепартояш. Нафаҳмидам Соня ай чӣ медал гирифт? И фақат ҳами дар конкурсҳои чӣ иштирок мекунад, дар олимпиадаҳои забони русӣ ҳами мераву мера фақат сеюм ҷоро метиҳанд бечорада. Ҳо да Питер. Молодец, умница. Салом алейк, созен апаҷон. Амирова, Амирова. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ. Шукронаи Худо созем, ай шумо пурсем. Ҳами апаи Манижа ҳами қагап мезана, биё ҳамакаса қалам 50 рубли гузаронем. Аку ба хотири гап задан. Э акай соле чалфас нестему ай тарса ки ҳама корра успеть кунем, тез тез мекунем. О, ҳозир инаи худаш ба фиҷа кадаста, ма чанд кори дигар рафта када омода мегирам. Яку ба фиҷа када мешина то сатои нӯҳ мешавад. Ай куҷо адай? Манижа дору бухӯр ки баъд омез баъди авқот барои камтар пас мефаҳмем. Ҳозир дер нашуда пока омез хӯрдам диги кам-кам меги ки баъд пиритонду баъд. Кадом больницада гирифтем? Мо дар Қурғонтипа дар я больницаи зур больницаи шахсия уҷа тиби Хатлон. Кор мекунен шумо дар Питер. Канал дорен апай Зарина, дурум подписаться кунем. Ой нами боло да закрепитай ку Гулбаҳоре и Фариза ном дора. Будуру амҷа да подписа. Талха бисёр зур буда, як бор рентген кардам карда будам. Талхам бисёр зур буда. Дидум медала беҳтарин жӯлкам дард мекунад. Чӣ кор бикунам? Доктор кадом соз нашид. Апшфайро ку? Дина не ки туйда рақсе каден мана ҳавасм кард. Лишний нест ай талха санг пайдо куна ё карезутша. Аку лишний нест ай просто аку чӣ хел бугум ай ма санг кард баъд дига нашид барои мо я приступ қапид баъд гирифта партофт наша. Торта ба чӣ оро додесте? Торта ба анор оро додесте ози. Салом Манижаҷон аз шаҳри Москов нав дарактона ёфтим эфиротона. Гап нест, ваалейкум ба салом, хуш омадӣ. Креми шефа тарзи тайёр карданша гап занед. Аа шефа ма тайёр мекунем, хали сахти сахт намеша, я загуститель медозумша. Оливковое масло, оплиховое масло бихӯр. СС мега. Инами чӣ бихӯр? Чӣ меган? Руғани сиёҳна. Ҳар саҳари пешаи хӯрок яктаям хали бихӯр як ним саат пешаи хӯрок жӯлкат соз мешавад. И тор барои ке? И тор барои фурӯш тоҷики тоҷик. Машалло канал ба пеш Манижа гапа кам ки жалоб мекунем, бисёр гап мезанӣ. Ман нависагиҳоро хондаистам. Ҳоли насиб Манижаҷон то соати 12 шаба чамургӣ мекунӣ. Апай Булуда креми дилалара накардем, кадагем ина махсус барои худут кадагем. Меган чорни тумин саҳар мехӯри фоида дораҳо, нами чорни тумин аму чия охӯй. Сиёҳдона. Подписаться кардам апай Зарина. Ҳа болода под кунед. Торда дар дарунашам мева ҳаст, агар банана мемондед зур мешед. Не, дар дарунаш мева пева нест. Эфир мекунед шумо апай Зарина ё не? Ҳозирашта намекунанд ҳозир. Кадом больницада гирифтиша апай Маниж? Галина Ивановна дар больницаи тибби Хатлон дар Қурғонтипа дар Бохтар. И торти заказа апаҷон? Не, торт барои фурӯшӣ. Медала барои чӣ гирифтае? Барои дар ҳамин олимпиада иштирок мекунад. Барои аввай чандум бораша иштирок мекунад, барои аввай. Во апай Зарина канал кушодӣ? Ҳо, канал кушодаги. Яъне на болода закрепита ссылкаи каналшон. Раҳмат барои информатсия. Саломат бошед. Камера ку апай Манижа амактон нахарид? Медонам. Ҳама медонед, амаки насиб бози дига қадиш гап назадам. 5000 баъди 5000 баъди 5000 дига гап назадам катиш. Ҳамун креми шефа Раиса нишон надодед бинем. Боз нишон метем. Иш канали кия боло, дар канали ҳамо апай Заринай. Дар кадом мактаб рафтак медал доданша? Мактаби русӣ, мактаби як. Остини язна чӣ хел тоқат мекуна? Офаринош, бовар кун. Остини язна? Офарини нависени будайда. Алло, Манижа, сози хубӣ? Шукронаи Худо, созу. Ман я духтарак занг зада буд, ки намоз хондаса будакам. Бугу эфир кардасам. Алло? Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Созем, хубе? Тез ҷун биё иҷа, подписчикор тохуна партозиқ мешан. Насиб мекунем, шояд гап надор. Рафтанем, ак торта мекунем, насиб рафтанем ак. Не, гап нест, мекунему. Баъд чи ҳозир мо эфир кардесем, эфир будроe? Не, не, ола эфирмон рафтеста. Мами да эфирум баъд занг мезанам ту. Ё менависед. Майл, майл. Дӯстони азиз, ина якум этаж тамом. Хайрият, як қарсак шавад. Якум этаж тамом ина, дӯстони азиз, ҳоли якум этаж яку. Як қагдам бигирам, дуюм этаж сар мекунам. Занак бигия. Насадки. Алло, Манижа, сози хуби? Шукронаи Худо, созем. Апай Зарина, каналтон чӣ ном дора? Пухтупаз боша? Али Умар, не, апай Зарина каналуш Зарина ном дора. Молодая девушка, ассалому алайкум. Табрик, Соняҷон, барои медал. Обуна шавед, чорни тумин. Ҳо, просто ҳамин хел кушодум, бекорум хонада. Гулбаҳор, обуна шавед. Итор заказай, Манижа хон, не, заказ нест, просто пухтам, нишон додем ку кремтона нишон надодем, ҳамиро нишон те барои ина крем шеф. И торти се этажа гранатовни ном дора чи? Не, торт восточный. Ман номша мегум, ози охиронда мегум, худ медонам чи ай. Охиронда мег. Салом алейкум, Манижаҷон, Солеҳҷон ва аҳли оилатон. Ман дер кардам, чи бисёр хурсандам, ки шуморо дар эфир мебинам. Хонаободу сарбаланд бошед. Холаатон апаи Марьям. Хуш омадед, холаҷон Марьям. Ва алейкум басалом. Шукронаи Худо, ҳама созанд. Канали акаи Расул кадомая, Манижа, таъриф мекунанд? Ӯ рӯз занг задум, гуфтем дар эфири Расул будем. Ин ҳамҷа сёстры братья ку. Хушрӯ омадай торт. Ози и якум ша язна теска, ки дилам рӯи дига гашт. Синфи чандай, Соня? Синфи ҳафт. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Али Саидов, молодец, Соле, гап нест шумо да, аҷоиб ороиш. Эмомалӣ Раҳмонов ама қарсак задестиян. Иними амаки ма дидиян, ҳама каса тамошо кардастиян, а холам кадиб. Манижа, чӣ шуд ҳамун заказо? Насиб, заказо наметонем ин ҳафта, апаҷон, насиб бошад, дар кай мебарем? Баъди соли нав, машалло. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед, лайкҳоро. Салом, мебахшед, шумо ёвоне, нафаҳмидум. Мехоҳум баъд як чи дига, ки и акамон додармона кори худаша надора, мардак кори мардак надора. Биги блок. Ҳорун. Биги блоку. Дӯстони азиз, касе гап блок кардем, касе ҳам гапҳои чӣ гап мезанад, ӯ фикру ақидаҳои худтон пеши худтон домонед. Ҳар кас зиндагии худаш ба худ шавад. Кори дигар надора, кори дигар дора, хай ту кору чӣ? Салом алейк, апа. Ва алейкум басалом, хуш омадед. Торт барои заказай? Не, акай Соле, тез тез ки дилма дард гирифт, ай оста оста кор кунед. Ҳамаира блок мекунам, шумо да фарқш чи? Биби Камолов, ина ҳама қарсак дадесиян. Ман рафта, ку и шефа ку коркун шид, бо мара Мега ки иша буку, уша буку, ба мега ки кору макадам. Ира шушта биёрам қади. Қади насадка? Бахшиш дӯстони азиз, камтарак дам бигирам ки ҳавои гӯян ки пурпуртак. Молодая девушка ҳозир мекунам подписаться. Не, и дар кор нестай ту? Не, вай мон гуфтам, ӯ насадки дигар, ӯ на насадка гирифта мондагим ку ай зарда. Не, ман хлеко. Не, охи майда. Ҳамин тоҷикода гап кунанд ки дигар давлатҳо мебинӣ, мардако канал доранд, торт мепазанд, авқот мепазанд, мода ҳами хела. Ҳо, Али Умар ҳами хела, и халқи тоҷик ҳами хел, худо ҳами хел офарида. Фарқу чӣ ман чӣ кор мекунам, чӣ кор намекунам. Мефорам, ин ҳами хел занам ёрдам мекунам, мефорама, хом мерам. Ту зани ман набошӣ ё ки аки ман набошӣ, апи ман набошӣ, фарқ чӣ туда? Апа торт барои закасай Суҳроб? Не, барои ин ҳамҷа мефурӯшем. Соли навра падарка дорӣ? Дора? Монда шиден. Кадом подписаться молодая? Кани ключи ман? Ключ шумо? Ина ключ метун тона. Ҳам ҷон мегин, ҷон мегин, бояд аш меоянд, сари одам вайрон мекунад. Мардуми тоҷик занако даҳ даст надоранд ки кори хона, хамир, авқот, кӯдак, тортпазӣ кунанд беҳад. Ох, чӣ кор дорем ки чӣ кор мекунам? Ман марде ки ҳар рӯз авқот мепазум, торт мепазум, любой чӣ мепазум. Ба як мард 40 ҳунар камай. Шигри бини дирозат. Бош яка зинда. Шавари ман 10 сол мепаза. Салом алейкум, ва алейкум басалом. Дӯстони азиз, хуш омадед. Касе нав омадай, лайкҳоро монед. Рост гуфтен акай Расул. Ғариббачаҳоро як дуо битем. Алейкум салом. Салом гарм ҷӯшон ба апаҷону ба язнаҷон. Ва алейкум ба салом. Чӣ да апаҷону тағоиҷон намегӣ? Биё. Ма бухом. Хайна дальше дӯстони азиз, дуюм этаж сар мекунем. Хонаро бардоштаистем. Майда майда. Чанд шид торт? Торт тамом кунем, ба гап мезанем. Сёсти брат, чӣ навистай? Чӣ навистай? Намедонам, хандисуд ян одама. Салом, и корои шумо мекунен, кати занатон суннати пайғамбарай. Акай соле биги биниша букаш ҳаму гап зана. Рост мега, ака дукаса мекунем, мода интерес ния, ман корма мекунам, шуморо гӯш мекунам. Салом ба ҳамаи дӯстон. Сарвиноз, хуш омадӣ. Ва алайкум ассалом, беҳтарин. Ҳеҷ ҷои айбш нест ба занат ёрдам кардан. Ва алайкум ассалом. Бисёр давлатҳоро гаштам, ҳама ҷода мардо дар хона барои аҳли оила хӯрок мепазанд. Фақат дар мо ҳамин хела ай аз ҳаёт қафомондаҳо бисёранд. Як қадам тарафи Ӯзбекистон монед, мебинед мардҳоро хӯрокпазишона. Беҳтарин. Як духтари танҳо, хушомадӣ. Охи кори ҳамаш кора, ё тортпазӣ боша, ё стройка. Охи кор ҳамаш корай. И торта да афсёни монда дар кор нархша фаҳмидан дар кор. Ҳамин одами лишний мега, сразу чорниш кунед. И ёрдамай пайғамбар мо ба умматош мондагӣ аст. Худованд нигаҳбон боша. Ғариббачаҳои ватан ҳамеша болои дасти Аллоҳ бошен, ғариб бош. Манам гӯш кардестам, кати даҳанои беразмер сарм вайрон шуд. Акаҷон, торт заказ барои модарҷонум мекунум, ёвон роӣ карда метонем? Метонем, чӣ ба не охир? Марьям, рост мегӯен, иқа Руборда мардак бишина. Акай Солеҳ, Худованд ҳамин хел хонаҳои сеэтажа насибтон гардонад. Омин, омин. Ака, аҳамият натиҳед, шумо беҳтарине, саломат бошед. Мардакҳои тоҷики мо заношона ёрдам намекунанд, не ки шумо айрӯи ислом кор мекунед. Беҳтарине ба занат ёрдам кардан, ин суннати пайғамбар. Кас ҳар чиз мега, зиғ нашени аз зан. Шумо беҳтарин марден, ки ёрдам мекунед апаҷони мора. Ӯ Раҳмат, раҳмат. Даиҷа ҳар гап мегам, ӯво фақат заношон да задан мард медонанд. Уна якта якум этажш бардоштанд. Воҳ, ята ёвон будай, куҷо ёвон мебаранд торта? Анаҳа. Э, акай Солеҳ, да гап нест, бефара нашуда. Акай Солеҳ, ростша бугӯ, бефара нашидӣ? Не, бефара не. Чӣ ба бефара меши? Акози сирша бой надусай. Я аҷинара бинам, ба намедонанд чӣ хел меҳрубониш кунанд. Аҳамият натенуворао. Торт пазҷо дадиҷоям, апаҷон? Тортпазакҳо дар куҷоям? Беҳтарин оила ҳастед, хуша пир шавед, бурбориё хонам, апаҷон Манижа, раҳмат. Ва ё да ӯ хонанд. Оо, духтараки хубай, хуб шидай ё касе тарсондаед. Ассалому алайкум. Ва алайкум басалом. Юсуф Носир, хуш омадӣ, бо омадӣ. Бефара не, монда шида. Раҳмат, акаҷон, хоҳарҷон, Худованд нигаҳбон боша шуморо, соҳиби хона куна, бурем меҳмонӣ. Биёе, иншолло. Ассалому алайкум, Назаров Айнӣ, хуш омадӣ. Ва алайкум салом, Юсуфҷон, хуш омадӣ. Ман хубак будум ку. Ва алайкум басалом, Дилноз, хуш омадӣ. Хондем та овозомон мумкин пасай. Акай Солеҳ, беҳфара шидай, сир бой наметиҳам, ман фаҳмидум шуморо. Салом, салом алейк, ман дер кардум имрӯз. Усмонҷон Шеров, хай, дер якним соатак дер кардӣ. Да якним соат яй фраша кардӣ. Аба сол домо доморо ку солош строить мекунанд. Чо кест? Хайрият усон шуд, гуфтам дар эфир букун накардӣ. Чиша равнид карданша. Агар усон дар эфир мекардам, то сар. Азиза Сибир, хуш омадӣ. Иша хушу гӯш намекуна, акай Соле, бефара шидаги, қоил намешава просто так. Торт беҳтарин, раҳмат, Дилноз. И тори чанд дона тухм рафт? И торда 20 дона. Салом алейк, тарафи Колхозобод то Қумсангир доставка доред? Анаҳа. То любой ҷои Тоҷикистона доставка аст. Сум шу боша, ягон проблема. Штам ки даиҷа. Ва алейкум басалом. Ооҳо, медонам. Не ки ман дар пеши очам занма бисёр ёрдам кунам, очам мега: «Бачам, э, басш ки, айбай ака». Ха, одамои калон ҳам хелан охи. Аку ӯ ҳоли сол ба сол пеш рафтан дар кор. Одамои хуб хуша? Ёрдам кунам, очам мега: «Бачам, э, басш ки, айбай ака». Ба мегум: «Ози оча, ёрдам ба зан суннат ай». Ба очам мега: «Э, бачам, ҳама суннатҳоро фақат ту ба ҷо меорӣ, мо дигарон ба ҷо меорем». Ҳо, ман тортпазиро дӯст медорам охи, ҳами ҷаем. Манижа, ба принсип донаи анора мондан осон ай? Ба пинсет. Ман ҳам мехоҳам ҳамин хел торт пазам. Гап нестай, Манижа, бо наги лайк намедонӣ, ай ҳамаш бисёр мондам. Гап нестай, Расул, беҳтарин будай. Хай, пазен. Ба чӣ ба набди уҷа? Хай, и итахшрӯшидай торт. Машина миллион, хуш омадӣ. Иқа торти хушрӯ даста дар набинад, апаҷон. Ман накадаистам, язнаҷонам кадаистай. Я чи шухе накай, Расул. Рая охи корда биден ку, Юсуфҷон, дига такрор нашавад. Пайғамбармон заношда ёрдам мекард. Тоҷикои мо мусалмон меган, не ки заношона қадр намекунану кори хонаро ёрдам намекунанд. Эй, ина як каси дига ёрдамчи дига, ина нав номошоно гирифта дидед ку. Хуш омадӣ, ҳамсин. Ҳами қашида ёрдами шума надидам. Дар балниса хов рафтум, ду бор авқот кард, овардак неки. Анаҳа. Ваалейкум ассалом, хуш омадӣ, ҳамсин. Нигора ТВ, ва алайкум басалом, ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Машина миллион, апаи гиромӣ, хуш омадӣ. Ассалому алайкум, апаҳо. Албина, хуш омадӣ. Ман дар кор будам, не ки телам дар амуҷа буд. Ва алайкум басалом. Ҳа, ба ростӣ мардактон гул патохтестай, ба ростӣ. О, алайкум салом. И шогирди якуму мардакай. Ҳами дидед ки хушрӯ шид ку, тамом пага шогирд қабул мекунед. Аки якум шогирда гуфтам, чӣ кунем? Тайёр кунем ку, шумо баҳо битиед ку, ба бугед ки хай мешидай бурем пешиш. Алайкум салом, хуш омадӣ Албина. Хуш бошед бародарон. Алайкум бародар. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракоту буга. Соми ғарибон хуш. Апай машина, имрӯз шумо будем дар эфири ма ба дига канал. Албина, раҳмат, хуш бошен. О, гуфти хуштоманам аймондагия шаб чакка бар ин хоб мекунад. И торта иқа фасон кардед, куҷо меравад? И торт касе ҳаминҷо бухара, ҳаминҷа. Оо, язнаи ма ятаҳай да. Ясминаҷони мара шогирд гирен мешава? Ёсаминҷони мара гап нест. И торт заказай, монда набоши, язнада гап надорум некин. Амаким тез охи гул чӣ шид? Апаҷон, дар ҳаққи мо гул дохтестам, чӣ кор кардестам? Гули болошо можудат кардестам, сеюме. Ҳаққи ма дуо кун, кам назам нашидай, чанд рӯз шидай, капитон гап назадам ба имо. Чанд рӯз шид, намедонем, мегӯи хоҳар маро блок карда бошем. Албина, дина камнамо буди, ами бисёр телефону Фариза мегира ку, гоҳ аз да гудок метия, менависа, смайлик рӯй мекуна. Ха як тата ягон чи лишний рафт, бифаҳмед ки Фариза. Як бор ба ами падарам телефон карда, бо гуфта ки чи бо ма бурома, ма намоз хондиста, омадам, мега ки чӣ кадай? Бобоҷоном телефон кард, мега. Намега ки мо телефон кардем, мега бобоҷоном телефон кардаг мода. Гуфтем очам нестай, бозор. Апай Ситорамо, тела мурд ба бо иҷа омадам. Ҳа, телефони нав гирифтам, шавҳарам ба номи худаш кард, ма бо ҳамин нома мондумаш. Сулаймон Амиров, шумо ай куҷо мешавед? Илтимос ҷавоб диҳед, мега. Пайғамбарамон ҳама заношта ёрдам медод, шумо як тара зуртон намераса, давида занкалон мешен. Зувуки телом паста, як кас нависа, и торт барои чия? Салом, беҳтарин бурдбориҳо хонам. Як кас бинависа барои чия, барои фурӯшӣ бинависед ку. Акай соле гулош ба дилала мондестем? Не. Ҳама шефа. Шеф. Шефлала. Язна зур будӣ. Шукрона навистеста. Охи оо я та либос юту кадам. Мана мепурсид Сулаймон Амиров, ок Юсуфҷон, аллоҳ и тортои заказай? И тортон заказ не фурӯшия. Э бачам чӣ коре кадай, имом чӣ коре шидай, айсар имома скачат кадам, апаҷон бахшиш. Ваҳ тортон иқа хушрӯвай даст накуна. Раҳмат. Ҳо Сулаймон, ман шуморо пурсидистам, мега. Касал шидам, чанд рӯз шидай, апаҷон. Худо шифои комил бисятон. Чӣ кор кардест? Бо иқа исм мекунӣ? Апаи машина, э муборак, муборак, тухмакотон қадорак. Қадкади роҳи калон мурғобиҳо медаванд, бачаҳо шоду хандон, муаллимои меҳрубон. Нав муборак шавад телефонакҳои нав. Бо ягон эфири дига нарай? Гизалагир би. Чӣ? Шумора нашинохтум, ма ёвон. Ссылка монум ки обуна мешава. Кай бекор мешавед охи шумо? Расули хеле бугӯ, бугӯ ки ссылка монум ба хубӣ обуна шавед. Ба нағзӣ, ба гапи хуш. Ёвон не апа, ёвон. Раҳмат ба шумо тааллуқ дорад. Иҷа Чанд шер якҷоя шид ку ин ҳои худаш эҷод кардагай. Салом, гап нест ака, дастон дарда набина, ҳамеша Аллоҳ баракати тортпазитона диҳад. Омин. Ман обуна мешавам. Рая ҳами туи чӣ? Али Умар. Чӣ? Я духтари танҳо. Ине сёстры братья чӣ мондаанд? Касе ина пурсидеса буд ку Расула. Инами сёстры брата, инами канали Расула обуна бишавед. Савол ҷавоб рӯзои чоршанбе доранд. Пулакӣ. Удачи вам, Ҳилол. Спасибо. Дуюм этажа анор мешавад? Не, дуюм этаж киви. Бахшиш бачаҷон, ба як хешомон фамилияву номат монанд буд, барои ҳавай пурсидам. Ту медонӣ корда бошум ҷавоб додам мегирам ку 10 минут бест биё о корома кардам. Киви мони иҷам савз, кивиам савз чӣ хел меша шогирд? Чӣ гап надорад? Не ки торти бамазза. Акай Солеҳ торта хушрӯ кардестай, саломат бошен. Бале, акай Солеҳ торта хушрӯ кардестай. Ба фикр ми 8 соати дига ду хушрӯ мекунам. Иқ шустрише, хеле намеша. Иқ дигаам хондану дар кора. И шогирд иқ дига иқ дар салфетка нараваду. Я салфетка покада бес. Ҳама вақт ҳамин хел бошед. Омин. Ӯ рӯз торти пирагатонро дидам, ҳавасам кард, бо мегӣ имрӯз торти сеэтажа кунам Манижаҷон. О, акам хеле ҳар рӯз кадам гире. Кадом подписаться акай Расулда? Чанд одамо кадом подписаться? Ҳам хеле кадам бигӣ, ҳичи айшмо ҳичи намера. Бия подписаться ҳичи намеша. Келун номада имрӯз? Келуни мо. А, Юсуф, не, ӯ номада. Не, Расули торт пазаказ нест, падфурӯш. Расулҷон торта мефурӯшемаш. Инами ба хости шумо ба Дилара кардем. Якир фиреб кунем. Фиреб касай, фиреб касай, Расул. Ассалому алайкум. Дилара нест. Нафаҷон майра чӯҷаҳо, чӯҷачаҳо соза, ниязна соза, шукронаи Худо ҳама соза. Хуш омадӣ, ва алайкум ассалом, уми Асмоа. Иҷо язна немҷо чӣ кадестай? Соза немҷо торта гул андохтестай. Салом алайк апаҷон, созен Ясмина офисал, хуш омадӣ, ва алайкум ассалом. Не, наомадай, хуштомани нав ёфтай чӣ? О, Расул, я торт накардӣ хтам. Ключ те нафаҷон. Ой. Салом акай Солеҳ, зодрӯзаш барои ҳамин торт кардесай? Не, Нозанин, вай ма барои зодрӯзаш худум мекунам. И барои фурӯш кардесай. Намедонам чӣ хов дидай. Сар кати хеста торт пухтестай. Валикум уми Асмо. Ҳама канал кушодестияй, марам канал кушон дастгирӣ мекарда бошанд. Чиво намекардиян, мекунанд. Апаҷон, як рӯз торти Наполеон кунен, гап нест. Кулушти Наполеон додум. Гап нест, торти Наполеон бошад, торти Наполеон дар зодрӯзаш торти Наполеон кунем. Чӣ ду ҷо анор партофтисӣ? Чӣ партом ба? Анор мепартоӣ? Ой, болошт анор мепартоӣ. Хеле хоб дида будӣ. Хоб индиски дида будум. И салфеткота буд кадестай, фоидаи торт чӣ мешавад? На. Апа бисквита язна кард ё худтон? Не, худум кардам. Зарина, ҳоле мекунам, я торти Наполеон мекунам. Кулушти Напаҷон, Нури Ислом лайф. Ма ховам, температурам баланд шидай, беқувват шидам, чанд рӯз шидай касале ки зорум. Касала ки зорум. Дору бихохӣ, ами як чӣ бигӣ бихӯ? Ами зарб када чӣ ном дорад? Терафлю. Ки Фариза ҳами касе касал шава, биё терафлю бихӯ. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ, апай Садоқа. Бинем, метонен? Хайбаракаллоҳа, монда набошед, язнаи солеҳ. Хайбаракаллоҳа. Не, Асмо. Раҳмат, раҳмат. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Димаи чӣ дурӯғ хондасти? Димеро гуфтасе. Беҳтарин, апаҷон, торти хушрӯ мегӯ. Агар ба Дилала мешид, мехаридимша. Апаҷон, раҳмати калон, саломат бошӣ. Мардум, обуна шавед, илтимос. Пули салфеткаҳорам ҳисоб кунед. Асмоа, диден ҳа, манижара акай Солера тотпаза кадай доночае. Я пачкаи калон оварам, шум фоида накард, дорум аптек шидай, дурунум аптек шидай дурухӯрира. И касалиҳоам халиян аму то аму срокш буд наша, чӣ намеша, соз намеша. Ёсамин, Зарина, какао, пакао, шоколаду ҳарчи додестайтона. Лайкҳоро ку 200 кунед, я ҳаракат. Ҳол 200 нашуда. Ай шумо ҳаракат, ай мо баракат, ай худо баракат. Ай мо ина ҳаракат кардастем, шумоам я ҳаракат кунед. Дӯстон, дастгирӣ кунед, ҳатман мекунам, мегӯяд Нури Ислом. Асмоаҷон, кака пака додесиян, раҳмат. Ҳозӣ медонӣ чандташ намераса? 27 дигаш. Якдигар пиха обуна шавед, дастгирӣ кунед. Касе лайк намонда, лайкҳорам бумонед. Касе обуна нест, обуна шава. Ина касе ба апай Зарина дайнаем боло закрепить кардагим, обуна нест, обуна бушава. Ҳозир анор мондестӣ? Ба фикр май, оли киви мондестӣ. Кивиро оли акутар мекунам. Авқоту хомшурбот қоғ нашид? Куштумша. Хоҳарҷон, худо шифои комил оҷил тия. Майлаш, апай Садоқа. Апай Садоқа, созем, хубен, мегӯяд. Иншалло, мерем пага больница, аниқ мешава ҳамаш. Иншалло, биредахай. Уми Асмоа, шоматон ба хайру шодӣ. Ассалому алайкум, мама Тиҷика, хуш омадӣ. Сози хуби, кӯдако созанд. Зарина, ҳо, охи мо қурғаниё ҳишорем. Апай Манижа, конкурс чӣ шуд, мекарагӣ шидед? Не, не, мо намекунем конкурс. Юсуфҷон рафтагӣ. Созен, хубен ҳама каса. И додари мада украшать кния ёд доди ку? Ҳо, якум шогирда тайёр кардем. Дальше як шогирд гирифтанем, барои вай гуфтем, я бисанҷем, ку шогирда дар эфир метонӣ ё не. Агар тонист, значит, баъд бо шогирд мегирем дальше. Беҳтарин, ва алайкум басалом. Дӯстон, обуна шавед, маям мешам. Ёсамин, нағз, раҳмат. Ёсамин, соз. Мама, ва алайкум салом, хуш клипсиз, мегӯяд. Уми рост, ҷазнатам қурғанӣ буд, ҳушёрӣ кад гирехт. Апай Садоқат, омина камен монда. Апай Асмоа, қурғаниен, ма дина қурған рафтум бохтарва. Раҳмат, апай Мавҷуда, шоми шумоам ба хайру шодӣ. Раҳмат, апаҷоно, марам созам. Шоми ғарибон, раҳмат барои дуотон. Акн ман мерам, баъд марам шогирд бигӣ. Гап нест, кай меоӣ? Нури Ислом, обуна шавед шумо ва хандида гардем. Омин. Не, чӣ ба, Ёсаминҷон? Хушрӯву украшать кардестай, фантазия доштай. Ҳами гумонакҳои торта кати салафанош аз куҷо мехарем? Ба ҳамаша чандӣ мехаридӣ шумо? Роман Мурод, мо ай садбарг мехарем. Ҳар як таъму гулмонаки оҳанира ай 5 сума то 15 сумай. Баъд ӯ салфое ки дар дурӯш мендозем, ҳастай, ай 14-15 сума сар мешавам. Айдатарай мо 23 сумаша харидагӣ, иқа калонтараш. Саломат бошӣ, Расулсози хуби, саломат бошӣ, хоҳарҷонам. Нестен чихе хонден ба гапма. Апаҷон, ягон чи ҳаст барои абои хона зардиро равонад? Намедонам, рости гап. Ман алҳамдулилла созем, шумо созем, хубе. Ҳами собунова када бошад, мера ба фикрам. Ман як рӯзам хеле кадам кухнира шакидам, рафт. Температураи бачам 40 шид, кори омадак, бурдак, лечение гирифтем, 6 соз шидак буд, мо шидем. Апаҷон, дастатон гул барин будааст. Ношигириш ага незарина. Ясмина обуна шудам, шумоам шавед. Кани ҳамакаса меҳмон шавед. Нури Ислом обуна шавед. Ҳамат хуш омадед. Шукри Аллоҳи хубем. Занак ман ду квир пуслига. Чида? Хеле калон калон мон ки майли мебарад. Эгамжи мону. Майли бомони куҷо мешавад? Манижи торта ки заказ кард? Ҳеҷ ке заказ накарда. Инамия додару сар ки хеста хода чи дида мега ки ман хал мекунам мефурӯшам чу. Азизон, ссылка монен, обуна мешем, дастгирӣ мекунем. Чӣ хел шид? Ҳамшаҳрӣ ман набуда ягане. Тағойхон Гулов, ва алайкум басалом. Э худоҷоне, ҳамаи бемориҳоро шифо тия, илоҳӣ, омин, омин. Биё хай хеле биёрам бумон. Апаҷон, иқа тортҳои фасон мекунед бо дастгири ҳами язнатон. Касе канал доштак, ман подписаться кардам, намедонам, намешиносумтона. Умиҷон, зиғ нашав, гузашт. Вой, язна гизалаи бад шид ку. О, Юсуфҷон, имшаб барвақт буроен, ақаллан эфир кунен. Салом, апай Манижаҷон. Ва алайкум басалом. Исмат Холов, хуш омадед. Хуш омадед ҳама каса. 2 соат шид уже. Ба ки ту гарантӣ дод ки 1 соат меша? Немхои. Оли то меши 4 соат меша. Гулбаҳор мандам шавед, апаш мегад. Омин, язнам худаш гизалаҳай. Гулбаҳор, ҳамада подписаться карда бошӣ, аку бо отписаться кун. Фруктови торт, бале. Салом, апаҷоно, ман зан ҳастам. Ва алайкум басалом, хуш омадед. Лайка 200 кунед, дӯсто. Во класс торти хушрӯ. Амирова, Амирова. То буд мекунӣ язна соат 12 шав мешаванд. Чӣ мегӯяд? Самира Самирчи. Ёрдам кунам тавсу? Не. Меҳрон, ва алайкум басалом. Хай майла, шомахонӣ мерам. Майла, намозотонро хонда омадам гиред. Ай чоти кор буд долго мера. Ай чоти кори язнатон ба фикрам ина биги лайкора блюдаҷон. Раҳмат. Э раҳмат, Гулбаҳор. Касе лайк намондагай, лайкҳоро бимонед, лайка 200 кунем аку. И ҳамсинфтай ба фикру маладаи девушка Гулборам чен хитай. И канали Зарина ҳичи надора ку? Чӣ хеле надора, дора ку шортс. Дар торт чиай вай савзак мондестай? Киви. Лайк, лайк монен. Лайка, лайка монен. Маладай обуна шудам, шумо ҳам шавед. Манижа анор кати қим бидай. Не, хо осонаи роҳи осониша надонист. Хеле аккурат, накуя дуня дунам. Мо роҳи осониш акуи хеле ҳам даст хити гирифти часпондан. Ҳавае осонуш. Баранги чалфисо мея. Не, гапа би. Ана ма корома шидум омадам. Хуш омадӣ, Париноз. Мо ҳам коромона кадестем, ҳам тамошо дорем. Гап нестай, фаҳмо. Кӣ мега каналам ҳичи надора, ёд гирм мемонам оста оста. Хуш омадед. И торта фурӯхтен, апаҷон? Не, оли нафурӯхтем. Мумкин ман хоҳарат шавам, апаҷон. Ман мегум Зарина. Фариноз биё акы айбари худм шин. Шудам Нури Ислом. И торт заказай? Не, и торт фурӯшӣ. Торти фурӯшӣ. Касе харидоре, марҳамат. Таваллуд чандай, Зарина мегӯяд? Таваллуд напурсед. Торт чанд пул, апашка? Фариза Бобоёрова. Медонем, саломат бошед. Килош 70 сум. Болоша клубник, малина, банана ва як ҳодиса ба мазза меояд. Аку халиё чизо нахаридай. Клубник кофтум, наёфтум. Кофтай, наёфтай. И торт чанд сумай? Ҳози номаълум. Килош Иҷа 70 ҷои сомон чанд кило? шерхонитонай бугӯшон. Торта заказ кунед, охи иқа торти фасона. Ёсамин Окҷонум, и торт чанд сомонай? Исмат Холов, и торт оли номаълум чанд сум мешавад. Килош 70 сомон. Мумкин 4 кило мешавад, мумкин Зиёдтар мешавад. зиёдтар мешавад. Намедонам аниқ. Хуш омадед, 19 лайки дига да 200 мешавад. Значит, Нахма номсай. Созе. Созе, соз. Зарина хоҳарҷо, я баҳо битай, чӣ хел омодаеста? Париноз, обуна шавед. Чӣ ба итар каден маниш? Чӣ кардам? Намедонам, ами аз нат кадестай. Манижа ҳози савдо да меонуш. Ҳози савдо да монуш. Савдо да мондагӣ мина харидоро марҳамат, 4 кило мебурояд. Чанд сум мешавад? 300 сум? 4 кило буроя? Ҳамин 300 сум мешавад. Да даҳани торто чандта бисквит? Даҳами торто. Да даҳами. Даҳами торт сета поёнашда ҳамаша ба формааш кардем, хеле чени форма форма кардем ша. Сета поёнгишта, дута бологишта, бо дута бологишта. Чандта меша? Ҳафта? Ҳафта. Ҳафетаҷа. Зарина, ту да ҳамин ман лайк намонум, ҳеҷ ка намера. Дуюм этажишта чӣ мондаста, якай соле? Дуюм этажишта киви. Торти аҷоибот омаде ки маладес. И чанд сум бад? 300 сум. Не, торт беҳтаринай. Аҷоибот омедестай. Ман Муса, салом ба ҳамагӣ. Эфир будай ку, мо дер мондем чи? Бале, 1-2 саатак дер кардед, парӣ моне. Торти аҷоибак ба зебак омадай. Акай соле беҳтаринай украшениям кардаги. Кадом пан мара блок кард ки ба буд чунки блок кардайта? Анам як кас омада буд ку, душманон кур шаванд. Ман фикр кардам, шумо вая блок кардед. Вай шуморо блок кард, ман вая блок кардам ку. Не, вай ключ надошт, вай шуморо блок карда наметонист. Торт зур омадай, Манижа. Ҳамин хел торта бо черника ва малина кунед, боз беҳтарин мешавад. Ох, барои вай садбарг рафтан дар кор буд, хуш садбаргарӣ надод. Дар автобус шиштагиам тамошо дорум ВДНХ метро рафтестам, то дуюми тортша расидум, мефурум, давомша дар хона тамошо мекунам. Ма касалам бошум, апаҷон, бо эфир шумо медурам, зиққи мебуроя. Гап нест, хоҳарҷон. Марам лайк мондум, апаҷон, раҳмат барои лайкотон. Бо кивия торто беҳтарин хушрӯ. Бугӯ, метарсум барои чапа нашавад. Салом, хоҳарҷон, ба пули русӣ 2000 мешавад? Бале, модари ғариб. Акаи Расул, ака, ай болои мевагиш дилала мерезӣ, ҳа? 300 арзонай охи, ҳичи фоида намемона баъд. Салом, созен амакаса. Ваалайкум ба салом, Довуд, хуш омадӣ. Саид Салоҳов, аку чун ҳам эфир кунем, ҳам чақчақ кунем, ҳам торт пазем гуфтем. Фоидаам намонад, чун ручная работа. Язнаи Соле молодец. Ва алайкум салом, навомадагиё мега. Зарина хушрӯ ёд бигӣ, ба ма обуна мешам. Торти фасон меоям маълум. Париноз ҳо язна дасто дарда набина. Апай мара ёрдам кунӣ беҳтарин. СС майла. СС обуна шавед мега. Да Москва и торти сеэтажа 5000 рай. Маладаи ози ма бинам чӣ дорӣ дар каналат, ба обуна мешавам. СС гизалай. Гӯи се торт мешавад 2000 кам. Гӯё се торт мешавад 2000 кам. Мардактонам мереза торт зурку мепаза. Ҳо. Ассалому алайкум апаҷон, беҳтарин созин, хубен, хабар гирем. Ва алайкум басалом, хуш омадӣ. Сава Нозия Кароматулло бо дер кадӣ. Салом салом, ман омадам, марҳамат лайк. Ва алайкум басалом, раҳмат барои лайк. Апай Зарина каналтон хутон нест ку, чия чи дигая шумо кор намекунед дар хонаи? Ҳозирам видеои калта калта партохтестай, подписчик ҷамъ куна, ба мепартоя. Ман бо успед накардам, чи успед кардӣ? Зарина зиғ нашав, видеоҳота худам 40-20 лайк мемонам. Гизалаҳай СС кулуҷ надора. Нозияи Кароматулло туйда будӣ чи? Чаман апай чаман, ва алайкум ассалом. Раҳмати калон. Инози нав гудакомон то пеши дара додувой кад омадан, медонанд эфире бо гашта рафтан. Ана ки болоша ятиш ухал мекунӣ, ятиш киви, ятиш анор. Короче, сюрприза. Во? Дига мева нахарида будӣ. Ма дар кулуҷ чӣ дар кор? Тортҳои фасон мекарден апаҷон, бо и шавҳартон айхтон фасонтар тайёр кардесте. Машалло, эма Мусои шогирда. Шогирди аввалини ма. Париноз, Париноз. Бале, заказ да будум ҷони ма. СС рост мегӯен. Ози заб мекунам та бе ключ. Гизалай хоҳари ма. Дастотон дардам набина, ин қадар ҳунарманден шумо. Машаллоҳ, раҳмат. Ҳамин сонияра нишон тенапа. Хуш омадӣ хоҳарҷон Ҳабибулло Шоев. Ӯ дафъ гуфти хоҳар намегирӣ, дафъ дер кардӣ. Лайкҳоро 200 кунед, касе лайка мондагӣ нест, лайкҳоро бимонед. Ҳолиам 200 нашуда? Не. Эҳе, иқдар ҷон канда нима бефоида буда бу. Нозия фонограмма хонди, чӣ монда нашида эфир. Дар Россия тӯйда ҳам раққосаем, ҳам сароянда. Хуш омадед, инак торта бия. Ҳеҷ вид дуровардеста кам. Торти фусон мега. Ранги хонако гавзидестай. Вид дуровардеста? Номи торт оли ма охирон намемонам. Номи май. Номи дӯст дошта. Чалфас? Не. Дӯст дошти маве? Не, вай нест. Я чи диги бисёр бад мегӯ. СС каналон биё я ҷои чойи гармакат кунам. Я видео ҳастай ку дар Тоҷикистон мевагира мечинанд, рӯ ба рӯ фасон мекунанд. Торти шумо ҳамун хел шидесай. Анаҳа, якум ҳиндис кишид, бо ухале шид. Не ҷони ман, ҳоло боқувватам. Даҳте дига лайк. Дӯстоне дастгирӣ кунед мега. Анаки Мустафа ваалайкум ассалом. Торт ҳис нестам, не ки тортҳои шумо мебинам ҳавасам мекунад. Маладай обуна шудам мега. Эма Мусо раҳмати калон. Ба фикрам и торт то пагара меша украшенияш. Ман ҳамин умедворам ки дар ҳамин рӯз, ин рӯз чандумай, ҳамин рӯз тамом мешавад то соати 12. Шукронаи Худо созем то ин ки устодат шатта хонаду соҳибҳунар шавад, шогирди аввалини ӯ, яъне акай Солеҳ, хуни ҷигар шуд. Не шогирд хонаду чӣ шавад, устод хуни ҷигар шавад. Якубои Расул мегира, чапана мекуна. Охи мақсадам буд, бо дидом и эфир тоқатам надод, инама лайк мондум. Гап нест, болошта банана чин акай Солеҳ. СС раҳмат ҷона, маъқул шиди не? Ту гарани ба маззаи торти мевагиана. Оли Фариза биям байда бихона. Компот шоколад гуфта. Вай бо донагӣ мега, мевагӣ намега. Марам лайк мондум Фариза, ҳамноми ма тамошош мекунам ба ҳавас. Гап нестай. Ясамин як торт заказ кунам? Ба ман бештар тарзи гапзании шумо маъқул, сохта нест, бо шевои деҳоти тоҷикона гап мезанед. Гап нест, апаҷон. На баротуш гуфтен. Оҳ, маъқул, маъқул. Ку кунен, апаҷон, шогирд намегирем? Инам якум шогирда тайёр кардем, ку ам болош чӣ гап мекунад, сюрприз дай устодушта. Чия устодушта сюрприз? Енот валекат ба салом, я сохта ман ба доставка кунед. 29-ум писарчам зодрӯзатон дорад. 29-ум шавари ман зодрӯз дорад. Насиб боша, ман худам якта торт барои шаварам мекунам. Хайр, ҳозирашта акай Солеҳ хуни ҷигар шидеста. Рост мега ба худо. Расул нами ҳамаш айбои ту а. Енот созе хубе нам. Динам беуда аму чиро кади черепахара. Меистодам черепаха дар ягон ҷоам хапада махуд мехӯрди, чо мекард? Дар болош нависен Ёсаминҷони Юсуф меша? Охи Ёсаминҷони Юсуф бинависем, ба як каси дига бихара ё киам биган. Дуюм эташа чӣ карден? Киви. Акай Расул, ҳарчи наген айби шумоҳа ки акай Солеҳ хуни ҷигар шидест. Дар ҳоли шава дар канала дизлайк мемонам. Мемона. Ба наздики 12-солагӣ хонадор шавӣ монай. Афсӯс, дар Тоҷикистон нестем. Як торти дастои апай Манижа ма заказ мекардам. Гап нест. Юсуф рост мегӯяд, мехарен? Ҳамин лайка чӣ хел мемонанд, фаҳмонед мара. Ина апаҷон, инамҷа ина ман ба ба дигар телефон дидем. Инам хеле мекунӣ, инамҷаро меҷиқӣ, лайка мемонӣ, ина инҷа лайка мемонӣ, бо инами чатда медуроӣ, бо ҳаминҷа меоӣ. Истукунам ки набинанд, бишносанд. Бибинанд, мешиносам. Бачаи марам мехона, мега гаптон шоколад мевагӣ духтаро гарени мега. Не, Фариза компот шоколад донагӣ мега. Ҳамхеле мега, донагӣ мега. Язна торт кадестай. Ҳо, и торта расо меҳнат карден. Агар дута ҳамин хел торт созам, пир мешавам. Черепахара ки хурду тоқат тоқа хурден акай Расул. Черепаха яъне самбаха. Агар Ёсаминҷон бига бихар, мехарам, ҷонма метимаш. Торт чияй? Париноз дар эфир ҳамун самбақа мондагӣ буд. Уна бин худша худаш лайк мондай. Ҳо, худум дар лайк намонам, дига шумо намемонед. Ана, дуюм этажам тайёр, дӯстони азиз. Киви ба тайёр. Апа, ҳамин тортон чанд сум мешавад? 2000 русӣ. Ҳоли неизвестно, бес ма ҷом кандестам. Во, ака Юсуф, ирӯз зодрӯзи хуштоманум будак. Шума мегум очада табрик кари, пул роӣ кунша мега ҳамин рӯзай аниқ намедонам, ғарибида ҳама чи аёдум мебуромадай. Мега очаи манам худум намедонам. Ту медонӣ? Зарина дар ҳамин ҷои? Соз бо гуфтум чӣ хел хурденша тоқа. Фариза гуфтам, Зарина дар ҳамин ҷои? Ина куя дуюм этаж ба обте? Манижа, шумо шогирдтона як якбора ай се этажа нишон додӣ. Аввал як торти якум Медодӣ оли тамомуш карда буд. Охи шогирди ма лашид гуфта ки ман тамошо кардагим, ман метавонам, ман сеэтажа. Просто ку ҳамин луби кора ай ҷои қайнӣ сар кардан дар кор. Осон шуд, осонуш проблема нест. Ва и торт ҳозиам тайёр нашидай. Ман 10 ҷо қариб гап задум. Зарина самбақара сағирагала фарёд кардум, хӯрданаш. Ва и енот боша. Лайка монден, апаҷон, нишон доден, раҳмат. Саломат бошед. Ухти маладес, ман 10 соли зиндагимда ҳамагӣ 4 бор авқот пухтагиём. Мардакам ито хай ки ман касал будам. 4 бор пухтагӣ буда. Соз буда. Ҳо, маям акаи Юсуф. Ӯ сурхако, савзако чиам мечинашон дар гирди торт. Сурхакош анорай, савзакош киви. Салом, ман нав даромадам. Бачам онлайн дарс дорад. Тел зайнет буд. Чӣ гапа, аз нав хӯраша дора? Бале. 2000 торти сеэтажа иқ арзон. Мешини хитағам дода кай ака сеюм этажа хурмо монд. Ки гуфтеса? Расула? Парино. Акай соле 100% ай чашми гамнум буд. И торт ки харид? Ҳоли ҳеҷ ке нахарида. Зарина э дар Россия 3 миллион муҳоҷири тортхӯра фасон шуда. Енот чӣ хел шид? Сеюм этажа сева тиёрка кун язнаи соле. Мегарди хита ғам дода тайёр шава, хӯрда шава, ишками пар миннатдор намешавам. Ясаминҷон болора хон. Паринози ҷигаррехта куштима. Акай соле, шумода номи Зарина маъқула ё Манижа? Чӣ ту бухолкисоди фиолет натадӣ? Акай соле, номи Зарина маъқула ё Манижа? Ки гуфтеша? Амин. Ҳар душ маъқула. Сеэтаж дарун чанд хонаи зинат зиндагӣ мекунӣ? Ман ҳозир уқа эфир намедуромам. Элон элон пага акай Расул чагалдак мепаза, марҳамат кунед. Ҳолиам ҳамиҷаем. Ҳолиам ҳамиҷаем. Ин кас марди расо ба ҳавсала будай, маладес. Оҳо. Каналтонда пешравӣ хонам, апаҷон. Ма худоҷон 100 000 шавед. Омин. Париноз хондам, раҳмат. Мадинахон бо Маҳмудҷон. Ассалом, Манижаҷон. Ту сама научилась? Гап нестай, как всегда. Раҳмат. Ёсаминҷон, да амиҷа тоқа тра мебинам. Чанд одама иҷа. Ман бунашам. Нури нури безеб. Кор надорӣ дига? Ами хутам безеб, номтам безеб, гапотам безеб неки. Не, кор надорем дига. Блок. Сёстри, эфири шумо кай мешавад? Париноз, канали манда обуна шав. Ҷон, эфир кадом биё ба бихандон. Рӯзи чоршанбе. Салом, Шукрона лайв. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Маладая ок. Чида ихали кадиша? Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Хуш омадед ҳама каса, дӯстони азиз. Ма да Москва креми шефа гирифтум, сахт нашид, бо сахарни пудра дохтум, нашид. Фатима загустител биги будоз мешава иншалло. Оо сини боло милоҳота начала мекунӣ, нигоҳ мекунӣ. Ассалому алайкум хоҳарҷон, и торт чанд сума ки? И торт 2000 русӣ. Азамат Мусоев, салом ва алайкум ассалом. И торт чанд пул мешава? Душманон хуш шава. Оз бар мекашем. Оз бар мекашем, лекин ами бишава 4 кило мешава. Фотима ишону апаҷон креми шантипа гире да Москва бошед. Ами набудум кира кор мекардем, як кас омад, дига кор надоред, паад навист. Ҳавая. Паад навист? Бар падарш малба чи навист? Апа тараф ҳисоб доставка дорем, бале. Ёсаминҷон мега фарёд дорад кона Ёсамин. Одамои каналдоро ягон ҷотона ғам набоша, ҳамада подписаться кардам, лайка ҷиқидум, лайка ба шата задум, ай я ҷиқидам, ай ма я ҷиқидам мега лабай. Раҳмат барои 200 кардамтон лайкора, хуш омадед як бори дига ҳама каса. Чӣ кор мекунӣ ҷуша? Зард? Кадестам, кадестам. Ама ҳам торта гуфтум, ман мекунам. Чӯ ту безеб кунӣ? Ҳамин ҷай набинам зиқ маша, машаллои торт бале. Азиза Сибир тарафи Ҳисор хонаи мо роиш мекунӣ торта? 205 лайк апаҷон, раҳмат, супер здорова, хуш омадӣ. Перчаткиҳо да гап не ака. Расула? Апа и торти заказай, не торти фурӯшӣ, не Илҳом Муродов. Манижа блогерода бо ки эфирои зур дора, совете кида подписаться кунам. Расулда. Агар иҷозат бошад та ҳамин мардода, инами Расулда подписаться ки савол ҷавоб дора, хандоварай, шӯхӣ пухӣ ҳама чи ҳаст, яка ма медонистагӣ ҳамин эфирои медуромадагӣ. Дигош эфир мекунанд, эфири навистана, навистана. Чӣ? Ёсман қити Юсуф мегӯяд чақчақ. Мон бикунанд гулбовар ҳеҷ гап надорад. Ҳеҷ гап надорад, чақчақ кардан мегирад. Дар эфирои мо меомадан як духтари дига. Чӣ куди чалфиси? Чалфиси намедонам. Корои акам дига ҳай, 29-ум зодрӯз дорум. Гап нест, қити акад якҷоя доштӣ. 5 кило намешавам. Ман бисквитошу пухтагӣ мо хапезем. Ман худам медонам чанд кило мешавам. Уже чанд тухм чанд қа мешава медонам. 4.5 кило шава мумкин, лекин 5 кило намешава. И Илҳом Муродов ҳамо артист набоша? Э не, вай нест, шукрона обуна шудам, шумоам шавед. Хай карем бидед, бахшид яке. Маззаи ҳами креми шеф чӣ хелай? Маззаш ба маззае. Ба маззаи ширинакай хушрӯй. Ами шумо да ман як савол дорам. Язна шумо да ягон бор шидае ки дар байнтон нофаҳмиҳо шида боша? Илтимос саволам да ҷавоб диҳед. Ман мухлиси канали шумоюм. Ҳозирашта исали ами якум нав гирифтагим дигар нофаҳмӣ шуда будам. Дар Москва буданда. Я нофаҳмӣ шуда буд. Аку Аку байни зану шуда хал ҷанги хал мешавад, лекин мо қаҳрӣ намешавем. Конкретно не бугем ман мешавад дирашта. Дар 5 сол. Туф туф. Манижа ягон борак ҳаму креми шефа нишонте скрин кунам. Як борак. Як боравои биқаб. Ина. Чанд грамм ҳамҷа? 26% я литра. Скрин кун. Акам оли буд накадай. Мара ховум гирифт. И акад ба фикру мешав буд каданӣ нест, пага давом дорад эфир. Салом алейк, созен тенҷа намакса мардуми эфир мега Моҳира Шарипова. Мерем аку бо хов дорем наге? Саломат боше, киҷо мерем? Ассалому алайкум, бонуи тоҷик хуш омадӣ. Иқа торти ба зебак омаде. Ита саволи қин доден, охи ҳамаи оилада нофаҳмӣ мешавад. Барое ки ман шуморо мебинам, ҳавасам мекунад, ранги дугонаен катишавад. Астағфируллоҳ. Соли нави омадаста муборак бошад мегӯям. Ҳоли айкор буроен охи. Машаллоҳ, Худованд ҳамавақт хушбахт бошед. Омин. Салом ва алайкум ассалом Сафия. Ташаккур. Созем апаҷони Манижа, шукронаи Худо созем. Беҳтарин торт ба зеб. Раҳмат. Як бори дига ҳама каса хуш омадед. Касе лайкҳоро мондагӣ нест, лайкҳоро бимонанд. Гизала шида кор кардесте. Язнатон гизала шида кор кардесте. Ман магазинода дидам набуд и крем, баъд креми Белария гирифтум, маззааш кӯдакода маъқул нашид. Расул қиин савол, рост дар фикр фурӯ рафт Манижа. Не, акма и савол, и ҷавобу тия гуфтум охе. Ваҳ, очаи торта бине. Торт торташ омадай ку акай соле. Чӣ гуфтаси? Фариза. Акаҷон, гапи ман хато нафаҳмед, ман ба хотири чӣ гуфтам? Мақсад якдигарфаҳмӣ дорем. Не, аку хай мешад, шубай хеле якдигар нофаҳмӣ дар лубои оила ҳаст, серамно як вақт на як вақт мешад. Аку хеле конкретно бугем нашуда. Хеле конкретно нашуда. Ки якдигар дар 5 сол. Аку мо ҷанг ҳам шавем, ҳеҷ ка даже кӯдакон мефаҳмад. Ӯ свеста, ӯ дига дигао. Э торт не ки ба 500 сум меарзад. Қанша қанда зур шидак. Ганда зур не, қанда. Охир мена холин ҳарф менависед, ама хато мехонам. Чашм накунем бо ба чашмои калонак. Ҳозир торт тамом шава. Ва торт тамом мекунем имрӯз. Уснуш расидест, Язна кондитер ми? Не, кондитер нестаю, просто ёрдам се. Шогирд номер Ҳо ранги шумоем, Юсуф. Худо аҳ нашавен, ҳамавақт хушбахт бошем, бо якдигартон мегӯем. Омин. Манижабону и язнамон и ҳунарҳое ай куҷо ёд гирифтаистай мегуфтен? И ҳунарҳоро ай ма и шогирди якумай. Акай сёстри чашмот кардагӣ ай ҳама ҷо мебурӯӣ. Шӯхӣ кардам. Кӯдакҳоро хоб кунен, баъд ҷанг кунен. Ҳатман ҷавоб медиҳам, иншаллоҳ баъд аз эфир. Машаллоҳ, чашм нарасад, ман дар 6 сол як бор занро ба полотенса якта задам, не ки ҳақорат ё ки ягон гапи қабеҳ назадамша. Кӣ мега? Расул. Зан барои заданаме охе? Зан барои заданаме? Бахш бахшони хушрӯ омад. Ганда зур шидай. Ваалайкум ассалом, хуш омадӣ ғариб додарҷон. И акай Расул шоира чи приколист будай неки. Тортои зур омадестай, гап нестай ҳамаш да Манижада. Шамсия, хуш омадед. Бисёр мардако. Сеюм этаж ай чиай? Инем намедонам чӣ мемонад, ҳозир бе ку украшать кунам. Игор шигри бини дурозада к. Э акаҷоно, мезадагиш мезананд, мардакои мо мезананд. Созен, хубен иншалло, апа, ака, шукронаи худо созем. Зан барои задан нест, зан барои хӯрдан. Зан рафиқи ҳаётай, ширинтарай наботай, зан барои кидидан нест, модари фарзандатай. Кидидан. Кидидан. Хуш омадед ҳама каса. Не, креми дурунаш чиай? Қаймоқай. Меган зана бояд ба барги гул назанӣ. Вахш, ай вахши. И аз нам зодрӯзушта торта худаш кадестай. Не, Дилноз. Ҳоли ман худам яти дига мекунам. Иро мефурӯша, агар розиам инҷо бихарам. Дилноза? Дилноза, куя бугу, чӣ хел омадаеста? Ҳаёт бе ҷангу ҷанҷол, бе задан манеш да тоҷико. Намешавад да тоҷико. Ака, сиёсат ай киҷо хит кадӣ биним дурӯзе? Зана задӣ ба чӯби гули хордор бизан. Бисёр вақт кати шавҳар агар шӯхӣ кунӣ ё рӯирост ҳаққа гап занӣ, мега ҳурмат намекунад шавҳарша, гапгардонай. Не ки зиндагӣ бенофаҳмӣ якрангай. Худованд ҳамаи мо занҳоро ҳамеша ба шавҳаромон хушбахт гардонад. Омин. Сумая, ту фашист будай. Лайка биқапем. Раҳмат. Русия, Сибир. Омин. Хуш омадед ҳама каса. Майя, созен, ма зиқам. Чӯ зиқи, Майя? Касе қадри зана медонад, ҳазор раҳмати Аллоҳ бар он мард. Хуш ба ҳоли он зане, ки мардакаш қадрша медонад. Ман омадам. Хуш омадӣ, хоҳарҷон Виктория. Хуш омадед, хуш омадед. Ваҳ, торти гизала. Навистагим ку торт гизала меша гуфта. Уми апаҷон, сози хуби, кӯдако созанд. Э и каналда бисёр и хеле видео меша. Э и каналда бисёри хеле видео меша. Сумая Набиева, ҳо, фақатам хеле видео меша. Ганда хушрӯй аз дасто дарда набинай, аз на ба пеш. Дилноз навистай. Амина, салом. Ҳамиҷаён. Ҳамиҷай, ҳами торта тамошо кардестай. Уми шав нав гапҳо сар кардем, ки куштен эфира. Беҳтарин эфирҳо дорен, Манижабону. Раҳмат. Часпид. Боре Оиша разиаллоҳу анҳу ба Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷанҷол мекунад ва Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам падари Оиша разиаллоҳу анҳуро фарёд мекунад, ки насиҳаташ кун, аммо Абубакри Сиддиқ духтарашро лату кӯб мекунад, ки ту ба паёмбари бузург. Ваалайкум басалом. Оҳо, эфир будай ку. Салом, Манижахон. И торт заказай, не мистер Икс фурӯшӣ. Торт заказай, не фурӯшӣ. Хоб надорен шумо? Тоҷикистон соат 20 шуд, ай мо Москва тамошо дорем. Тоҷикистон моду соат 20 оли рӯзонаи, модари ғариб. Мо соатҳои 12 хоб мерем. Як хушбахттарин зан он зане ки чо кард? Задӣ? Зиндагӣ мард қадрашро медонад. Хуш ба ҳоли он зан, ки рӯи язнара ку рӯи язнара нишон те. Ҳозир бе торта бикуна бишавад. Виктория, алҳамдулилло, нағз, шумо нағзен? Илай и алай кай хоб. Бача почоҳоша, духтар вазир. Бача подшоҳ бошад, духтар вазир. Бача бемор шавад, духтар табиб. Агар духтар бахли Худ бимонад, бача мешавад ғулом. Виктория часпида, худам мурдай. Ма дер дидам. Акай Расул, муллоям ҳастем кам-кам. Ҳо, саволҳои исломӣ мекунанд. Ҳамин торт чанд сум? Оз намедонем. Сумая, рӯи язнара дар видео дуро мебинӣ. Манижа, оҳо, эфирай ку. Торт зур омада, япаҷон. Бачам и торти шуморо дидай, торт гуфтестай. Мегӯм саҳар шава мерам мехарамуд, гӯш накардестай. Равон куша. Манижа бону, дар як рӯз чанд торт заказ мегирем? Чанде боша мо гирифта мегирем. То чортара. Гап гардонид ва Пайғомбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба Абубакр, яъне хусураш, мегӯяд, ки ман туро фарёд кардам на барои задан, балки барои насиҳат. Аммо ин гуна насиҳат дар кор нест. Рав, зани маро назан, гуфтанд. Сумая, берубинак нишон наметиҳем, меҳмон бошӣ. Ин торт куҷо меравад? Ин торт намедонам, касе бихара ҳамҷа. Вақт ҳамшаҳрӣ обуна шавед. Салом, Сафаргул, ва алайкум ба салом, хуш омадед. Касе лайка мондагӣ нест, лайка. Духтари мама трам ай вахши, ту ҳамшаҳрӣ ма будай. Задан дуруст нест охи, не ки хай чӣ мегӯен яхе беақллода. Дӯстони азиз, аку ма хум ҳам таъриф, их таъриф мекунам, таъриф мекунам, манижара ку ҳам мезану. Ма мезану манижара. Аку медонен чанд сум мешава ҳамин торт? Буген аку. Я тарозур биёр, я букашум примерно чанд ка мешава. Охи ман ина примерно гуфтесам 300 сомон. Як 4,5 кило буроя? Намебуроя. Ҳамин 300, 330 сомон примерно мешуда. Зани доно шавҳарро шоҳ мекунаду худаш малика мешавад. Зани нодон шавҳарро ғулом мекунаду худаш зани ғулом. Рост мегӯӣ. Ами зани шавҳара ҳурмат куна, шавҳарам ақл дора, ҳурмат куна, иншаллоҳ. Воҳ, анам гапа кӣ гуфт? Падарато раҳмат. Зан нозука ҷон надора, чӣ хел мезанем? Зан нозука ҷон надора, чӣ хел мезанемш? Воҳ, ҳам қа мезанам ин ҳамин манижара ку. Асмоа, рост мегӣ, мара хонаи очам вахштай, шавҳарам қурған. Манижа созем, кӯдакҳо созанд, акай Солеҳра торпаз карден? Ҳо, шукронаи худо созем. Задан чӣ мегӯянд дуруст нест, 100% дурустай, танҳо мардакора, лекин. Ман бовар намекунам, ки шумо манижара бизанед. Як рӯз эфир кунем. Дурӯғ бизан. Суд метиҳад, ту фаҳмидӣ? Изазай гуфта. Ҳозир куҷо Муҳаммад салом ба ҳама. Яъне пейғомбари бузург ҳеҷ гоҳ намехостанд, ки касе ҳамсаронашро занад ва ман ҳам розӣ нестам, ки занҳотона бизанед. Шукрӣ бинӣ дуросту. Рост гуфтӣ. Итари нагӯен, язна, дига эфиртона тамошо намекунам. Мезанам, нагӯен. Вақт, девочкаҷон, ту бо ҳамсинфам набошӣ? Ай, салом, мардум. Имя куҷо мегардӣ? Ваалайкум ба салом. Меброя, манижа мевагӣ вазбинай. Акы Расул, акай Солеҳ, и занои шуморо муллошон кӣ бошад? Ой, яро ҷоду кардагием Париноз. Юсуф, девочка ҳам ҳамшаҳрӣ будай. Ёсаминҷон, ман тура шамоли даст намекунам. Ваҳ, гапа би. Асмоай, куҷои бахшен? Апа, бухон, ай боло гузашти, мара нахондӣ. Игор, Игор, Игор. Сумая, через суперчат рубинака роик ба нишон метем язнара. А, инамҷара? Хондум ина. Ай, салом, мардум. Юсуф додарҷон, як хел марддора, ай хати кашидаш занаш берун намешавад, не ки мезанад, ҳақорат мекунад. Чӣ кор мекунӣ ба итари мард? Салом, сози, апаҷон. Имран, Имран, ваалейкум ба салом, хуш омадӣ. И торта бояд дар эфир харанд ё ки харидагия, нафаҳмидам. Бояд. Бояд бихаранд. Рост гуфтен, мардора задан иҷозатай. Э, астағфирулло, бугу. Ҳам хел намае ки ман иҷа пага сари задан сар кунам. О, Юсуф, хай нагу. Ҳами вазбин шава гуфта мевагира мондестай, а? Ман барои хушрӯгиш. Барои хушрӯгиш. Торта ягон кас заказ карда боша, апаҷон? Не, торта ягон кас заказ накарда, инаминҷо мефурӯшем, агар харидор боша, даст бардора. Чуҷа чӣ хел омодаи торт? Ами девушка молодая мегӯяд, ки Юсуфам айвахшай. Рост гуфтай, каме ами гапа гуфтай, бояд шавҳара бизани, зана не. Имя, хуш омадед, апам. Ҳо, Юсуф, салом, ман меҳмони шумо. Ваалейкум ба салом, Сафархон Салимов, хуш омадӣ. Подписаться ки, лайк мон. Пари меваги кремда қиматай. Ба худо, тортои хушрӯ, гап нест. Саломат бошӣ. Асмо фаҳмо. Соняҷон, табрик, табрик, хоҳарҷонам. Тамом кунам. Ягон рӯз я шаташабку мо лайк мемонем. Ами марди алкаш боша, барои ӯ ҳамаш як аст. Не, ман мактаби ҳафт хондам. Зарина Париноз, муллои занум худмон. Маладаи худат айгиҷои уми ку фаҳмиш хешото набоша. Акай Расул, Юсуф ай районай ки. Ёсамин, и Юсуфи канотит мега, шамоли дастма намебинӣ, не ки фиреб накуна бо ваъдаҳои холӣ кати тобута сарта тобута. Блокнот охотник. Прикольный торт, уже такие уже как 4 года не видела, по-моему. Такому буду мега, чӣ мегаи? В коме. Прикольный торт, уже такие уже как 4 года не видел, потому что было в коме. Худованд инсоф диҳ ҳамаи мардои мора, омин. И ту ай дуюмӣ мардако бизана безадан наме, мардако безадан наметонанд, бегуноҳам бошӣ, мезананд занако, так что зиғ нашен да и бораш. Юсуф ай ҷои шумо дуюм. Салом, Белая Роза, ваалейкум ба салом, хуш омадӣ. Анаҳа, келун омад. Ассалому алайкум, хуштоманҷон ва раҳм э ва Хусурҷон, умедворам, ки хуб ҳастед. Шукронаи Худо, хубем. Хуш омадед. Нав пурсидеста будем, куҷода бошӣ. Ба умеди язна шида и язнатон дафн накунад. Юсуф додарҷон, мардера медонам, ки ай ними шав намозу Қуръон мехонад, не ки гандагиш мекунад. Ключ тенапаҷон. Чӣ ба занако худатон ба задан омӯхта накунед? Агар як бор зад, ё и тараф, ё вай тараф. Ман мухлиси канали шумо, раҳна. Буро, маҳваш қитиш, буро, хӯй, апаша бугу, апаш. Ключ додам. Юсуф ҳамсоямо набошӣ, бо мега. Ёсаминҷон, аҳамият нате, ту мара медонӣ. Ҳамин рӯз духтар ма балниса бурдум, 5000 гирифтанд. Ай балниса то хонара ҳақорат карда овардмон барои пули. Инами мардора чӣ мегӣ? Асмоа, сози, чанд қа набудӣ, духтар? О, накофтамта. Ма подписаться кардагим, аввал лайк мондум, баъд тамошо кардам. Гап нест, ай вахш вахшони ҳамшаҳрӣ обуна шавед. Ассалому алайкум, ва алайкум ассалом. Мара як бор шавҳарам даст боло кард, гуфтум, касе мезанад, дастош қоқ шава, назад. Хуштоманҷон, ай Хусурҷона имрӯз кор фармондем аз тани ман. Ҳо, сад торба просто супер мега. Ай кивуву анорай, ҳо. Апаҷон, маро намебинен? Дидесам. Белая Роза, ключ додум тона. Девушка, худора зора дорум, бо ҳамсоя нароем. Девушка, ок, боям маталайку, зан агар намурд, ба тавар. На таъриф каса буд, ма даст боло накардагиам, бо ба товар гирифт. Торта нафурӯшем, 29-да таваллуди якамда мехӯрем торти навшогирдиша. Не, якумшо мефурӯшем. Ма худам мепазм охи. Имя соз ҷон раҳмат кофтем гарсузвори ҷода будӣ. Маяҷон аҳамият нате мегзара ирӯзо. Кулуҷ ма ку Эҳсон Афзал. Ясамин дар дили ма ҷои аввал ғам нахӯр. Ба яба. Акай Расул мазад нест. Ма ҳамсоятон бошум итари ку Юсуф. Белая роза хуш омадед хоҳарҷон. Девушка, Манижа торти фасон барои кӣ боша? Кошки кулоб рӯй кунӣ ма ҷаммо. И барои фурӯша апаҷонсози хуби кӯдако созан Зарина агар не бихар бигард. Бихар бигард. Ҳо ку. Красавчик. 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 Ман хеле паз мондум. Асмоа хуш бошед апаҷони ширини якдонам. Созен амакаса хуш омадӣ сестра омадтала касе гуфтай дурӯғ гуфтай зан модарай барои чӣ мезанед? Агар даст боло кард деволда ростшон монем. Оҳо торт хушрӯ карден ку ҳамин шаб тамошо карда натонистум эфир меҳмон омад. Хӯрда гашт тестам барои ҳамӣ. Дар ваткор нест занакора назанен дига чӣ кор мекунем? Сафия хон хуш омадед боз омадам. Салом алейк акай Солеҳ ва Манижабону ва ба ҳама дӯстон. Ва алайкум ассалом хуш омадед хоҳарҷони шоколодтон. Торти хушрӯ карден апай блюда. Ман накардам язна. Апаҷон машаалло англисиро хонда метонен, русиро метонен. Офарин. Сеэтаҷа ай чӣ монден? Сеюм этажда чӣ мондеста? Як дона киви, як дона чи анор мондеста, якта якта кадаста. Чӣ хеле шогирда. Асмоа апаҷон ҳамин шумо катима гап назанен, ки гап мезана дигар? Белая роза хуш омадӣ гуфтум. Апай Маниж я торт аз ки хуш омад и торт ай ки? И торт барои фурӯш. Апай Манижа барои мустаҳкам шудани торт қабатҳояш подложкаи шпачки деревяни мемонед? Бале мондагиай. Чор дона Аз мондагиай. ду кира мешиносӣ? Узбеков Савалӣ мешиносӣ? Духтараш зебо девушка. Юсуф омадӣ? Ҳамин мардако бе ҳичи заношона намезананд, бекор ё бепул шаванд ба мезананд. Бале рост гуфтӣ. Янгашка созен шукронаи роза худам гап мезанам ку. Чӣ ин қадар мардоро гуфтесем бегуноҳ нестен занакҳоям. Хусурҷон торт ба кадом мехаридагӣ украшение дорен? Касе мехарам? Ба кадом мевагӣ? Ба кадом мевагӣ? Ман номерои шуморо сохранить кардам. Имо ба номи Сафия Ҷураева пайдо шуд. Барои чӣ? Имо ба номи Сафия Ҷураева? Намедонам. Номи Номерои номерои Тоҷикистон ай? Номерои Тоҷикистон боша? Тоҷикистон боша ҳавай пайдо меша. Барое ки ман дар ҳавай имо доштум як вақт. Нури Ислом лайф нағз раҳмат шумо созен. Асмоа интернет буд шит баъд бо гузарондум язнад амиқа сист айя эфирча сарте биё имя пайдо шуд буд я бин. Асмоа интернетум буд шуд я як параша анор меандохта як таша киви зур меша якта сабз якташ сурх. Ҳамхали гуфтум не гуфт ҳамхали ардараш дурӯғ аст. О торт тайёр шудааст язна маладес. Торта рангоранг омадааст радуга. Акай Солеҳ дар торш я севи сабз як газ бигирен дар торш монен севи газидагӣ меша типа Расул. Эфири шумо чанд соат шуд? Ма бо омадам Азиза Шарипова хуш омадӣ. 3 соат шуд неми язна қариб 3 соат шуд як торта украшать дорам. Бачаҳо нағз, ма се торта украшать кардам, 3 соат нашида буд. Агар не, хиёлтон ки ҳамаша ма тайёр кардагӣ будам охи. Чиро тайёр карда будӣ? Ҳамаша ма худам кардам, 3 соат. И кор, и кор, агар ки инами ранго инам хеле мегирифтам, шишакида мерафтам ку, дар 20 минут амир тамом мекардам. Ки гуфта хеле хоб бибин? Хай, ман ам хеле хоб дидам, ки ам хеле торт кардам, баъд чӣ кор кунам? Хоб дидам, хеле торт кардам, 4 соат шид. Ба худо, беҳтарин зада шавад. Эҳе, Язна, Манижа задем ба ухали гулмонӣ. Айпага Язна ба закази торт и асабои акай соле соз бидян, ята якча чидестай, машалло, гап нест. Чи маладис, буред, бухӯред. Соз, раҳмат, апаҷони София. Таваллуди Язна чандай? 43 сола меша, насиб боша. Апа, ключ тием. Мо чанд моҳам пас мондам. Асмо Дуганҷон, сози, раҳмат. Салом, Аҳлиддин Ҳамадонӣ, хушомадӣ. Ҳо, номерои Тоҷикистон. Тоҷикистон да вай имо нестай, Россия да имоай, имо, ватсапай. Тоҷикистон да ман имо пеш доштум, вай кор намекунам, телефонҳоро ҳамаро фурӯхтем. Апа, крем фурӯхтем, мегем, шиканондем. Бели кадам асибат нашид, чиба чу матра намегӯм. Юсуф, келини апай Манижара мегӯм. Ваалайкум салом, Аҳлидин ака, доим соз бошед, апаҷони ҳамшаҳри рамшод. Сумая, меҳмон бошед, хуш омадед. Агар занакора камтар аст монӣ, дар сар чормағз мешиканад. Камтар сус монӣ, дар сар чормағз мешиканад. Ки ай Самара, Самира сам. Ами эфир овоз дора ё не? Овоз дора. И торт ба чӣ бошад? Соли нава ҷашн мегиранд чӣ? Аҳлиддин Ҳамадонӣ, хариданӣ боши, марҳамат. Юсуф, занат мезаната чӣ? И мумаяда интересный шид. Язна Сумаяда. Бале, овоз дора эфир. Юсуф носе, да сари ту шиканан, соза якаш. Воҳ, и мувофиқи талаби ховай. Ман торт заказ кардан мехостам барои зодрӯзам, 14 январ, насиб боша. Барои ҳамин номеротон дар корай. Номерои Россияра оли бема то охира бухонам. Ма ким куҷо дон? Ту байни хушон гап задеси, ёр нахоно, баъд ту хеле хонда мегирӣ, эфир тамом меши, ту хонда рафта мегирӣ то пага сарира. Акай Солеҳ, худо ишав хов бинӣ, ки дута торти самбақа ба бачаи тиллоима дода бошӣ. Язна ҳунарманд будае, случайно намефурӯшиш Язнара? Торта гуса, девони чи мефурӯшем? Мефурӯшем торта. Эфир мада овоз надорад. Айсар бубро, будро. Дӯстони азиз. Апаҷон, шумо зани беҳтаринен. Чӣ хел шуморо мезананд? Касе шуморо занад, дастош шиканад. Астағфирулло бугӯ, бо мо задан сар накун. Инстаграма звёзда шид ҳози духтаро. Хуштоманҷон, Хусурҷон, торда беҳтарин украшать карден, қанданен. Матра ҳамеша дар як эфир дидум. Чӯба иқа бисёр гул мемонӣ? Не, куҷош бисёра? Бисёр гул нест, просто анора вай мевагиа. Супер бомба, худо ҳофиз. Амри маъруф боша, 10 одам зиёд намешавад. Сс, охи шумо киен? Ман шуморо намешиносам. Ана, соз шед. Асмоа, бихон. Аҳлиддин, мо медроем амри маъруфода. Иҷадам ягон проблемаи май шумода? Акай Аҳлиддин, иҷарам ҷои бад нест ку, тортпазира ёд мегирӣ. Акай Солеҳ, и торти шуморо дидум, температурам фуромад, 3 соат шидай ховум бекор. Гап нест, акай. Ако, кур шиден, мна салом наметен бо имя мега. Расул, апаҷон, торти беҳтарин, хушрӯ, хаски бидай, харски. Асмоа дидум, одам нашид, блокшон бондум. Короче, болош як гул садбар мекунем. Ҳамат қаторак шинед. Доно бирезм шуда. Ам хел пур мекунем. Хай, ман намедонам охи. Ҳамат қаторак чинен, торт тайёр шавад, навшогирдиша бояд тақсимаш кунад. Ва эфира кай сар шид, ма бехабар. Ваҳ, Муҳаммед, 3 соат шид, ма гап задаистам, мара тра намешиносам. Чанд сумай торт навор тиҷе торт ами аму чирам навардӣ? Чира? Оз бар мекашам, килош 70 сомона. Имаҷон, салом, хуш омадӣ. Ёсамин, ма хуб ёд гирам, торт мекунам. Ина язнам дая эфир харидор пайдо шид, шӯхӣ кардам. Торт 100 бор торт харидана, як бор тортпазӣ бихарӣ хуб нест. Ина ма омадам, ина хуш омада пайзебинеса. Торт чанд То сумай? 100 бор торт харидан, як бор тортпаз бихарӣ хуб нест, гуфтеса. Ин хеле гапҳоро метавонӣ хонда? Хай, вақт ту хонда натавонисти, магар ма бихонам. Успеть кардам ку. Хуш омадӣ, пайзебинисо. Эфир ҳолям шудааст, ми хобами ё ҳаққонӣ? Ҳаққонӣ. Хобам ё ҳаққонӣ? Ҳаққонӣ, ҳаққонӣ, бедорӣ. Салом, апай Нисо, созаи хубен. Зарина, дидумтон, шарму ҳаёи мардоро дорен, яхеле зане. Чӣ? Эй вай, байни хушона. Не, гул накунен, аку болоша ягон мевае монем бо. Ёсаминҷон зиқат карданд. Ҳеч кас зиқиш кард на. Хуштоманҷон, як бор Киви бомаза буда. Ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошен. Чӣ шӯхие кардем, бахшиш, бахшиш, бахшидем. Ин торт ручная сделка шид, язна беҳтарин. Оҳо, фасон уме, занҳо 90 фоизаш аз ҳақ мегузаранд. Аҳлиддин Ҳамадонӣ ихелӣ омада иҷо занонро ихелӣ кардести. Ма занаки шудорум, девона. Проблемаи шумо ҳам иҷа зифо нестай, ки омада воҳима дорен. Одамо ҳамиҷара ягонташ дидида. Торта яс монда, язна харидор пайдо шид? Не, маниш сози. Дӯстони азиз, аку иҷозат тед, перчаткаро бикашем. Язнара дига да эфир нишон нате, ки мегиранша, мемонӣ ба беязна. Э язнае. Ваҳ, омад ки. Хуш омадӣ, хариду фурӯш, шоира. Дар куҷое гирифти дига ҷодиё? Биги болои яшку бар бикаш. Давай, хес. Хес, я чисто по-братски хизмат кун. Чӣ дар кунам? Не, ҳамин торт мекунагӣ худаш янима мекуна. И чӣ гапа? По-братски. Оррух шудай дасташе. Я перчатку по-братски. Алдин Ҳамадонӣ, Зарина, айпаи корт шав ку, номуси мардои тоҷик занода ҳар сайто мекушоям, баъд мега хиёнат кард, зан мӯҳи дароз дорад. Мо кофирем, ба шуморо медроем, кино мекунӣ. Дар ислом наомада, дили касаранҷонӣ. Алдин Ҳамадонӣ, ҳурмати занита бидон. Алдин Ҳамадонӣ, марди ё зан? Бура да ҳамду. Не, як хел занако ба чи мардак мекунад? Типа мардак гавзидесай. Мардаки гавзидесай. Меги ки занои мардо заношон дар сайтҳои тиктоку инстаграм мекушоям ба. Мард боши, хай, аму кира хоҳаршаро чи наку, гапои ҳархел гап назан. Просто иҷо медроем. Омада не меги ки иҷода бисёр одамай, амри маъруф боша, 10 одамай. О, хай, иҷа и канали мо барои ҳами апо хоҳаро. Иҷо маъқул набошам, мақсад ягон проблема нест, буромда рафтам бигир. Ту ҳурмати мардидон, ман тура бисёр ҷода мебинам, не ки ҳамун ҷошда дурӯғ гӯ, иҷа ҳамаш сада. Мард боши, худро ҳурмат кун. Эфира ҷазир накунен, бас кунен. Чақилло шид, чанд сум шид тортон? Чанд кило шид, чанд сум шид? Ин овози чира меора, бар мекаша. Иҷа ягон кас ягон каса движение накарде. Торт чанд кило килоҳа? Ин овози бар мекаша. Ин торти 3 соат меҳнат кард. Диги мара чӣ накун? Мо чӣ қа мардем, фикри Чӣ кора мекунем, аганем баъзе беномус да ҳайф мекунанд мардони тоҷика. Э, биё, додар меши, ака меши, бура отдых ку. Ягон Алдин, агар шунидеста боши, ягон чӣ бура, ягон эфири амри маъруф буро, ҷонто гардем. Машаллоҳ, вай Гулноза. О, апаҷон, сӯзен, сёстри нагуфти шигри. Мо ҳамҷа байно эфири амри маъруф кунакам дорем. О, ки? Расул. Расулҷон, ҳавай да чи худ файрон накардӣ? Файрон куна эфир. Эфир мекунад. Ссылка тамом будроя чӣ кунам? Бибинем ку савота аҳлидин. Чанд сум ин торт? Соли нав да гирем. Ина ҳозир кило мекашем. Хай, меҳнати ма чӣ хел омад ку рас да хунукиҳо. Кремаш чия, манижа? Крему шеф. Дӯстони азиз, эфир хай яко Тоҷикистон кам кам яке вақт, яке вақт мечаспа, бахши ҳаматон. Вау, торти супер! Салом, дӯстон, Амазонка, ва алейкум ба салом, апа, хуш омадӣ. Не, ма навардам тарозу. Ман ҳами украшать кардан наметавонам ба фикрам. Машалло, ҳазор раҳмат, Али Умар. Э вое, ай куҷо оли нав моҳи ё Самира, Самир чи худаш фаҳмо. Ҳамин рӯз лайк 50 мешада. Дина гӯш кардум, Ҳоҷи Мирзо мега: сад тавба кунӣ, ҳазор намоз хонӣ, мега, одама хафа кардӣ, намозот ҳичия. Насиҳата кардан ҳамин хел кунен, дили каса наранҷонед. Язна зур, молодец, ҳазор раҳмат, Самира Самирчик. Язна зур омад торт. Гулноз Ҷураева, ҳазор раҳмат. Хуш омадед, дӯстони азиз. Дӯстон, хай, ҳаракат кардам, ҳаракат кардам, шидда ҳолина. Хай, манижа бар мекаша. Зарина, хеле аҳамият натеға, фикр наку, сарта вайрон накун. Ҳамин тортон чанд бисквит рафтае, манижа ҷон, мегуфтӣ? Се қолаб да пухтагиам. Торти хушрӯ мавҷуд аст? Инохи. Чанд? 4,59. Вия. Дидиё, ҳамин гапи ма рост, ман худам медонам. Хусурҷон, эфира накушен, ман намоз ма бихонам, биём. Иқа дигар. Дӯстони азиз, биё ҳамун камера, биё нишон де. 4 кило 59, хай, 4 кило, 4 кило. 53. Хай, 4 кило 50. Чӣ ба ҷавоб наметиҳен? Амир, Амирбек, чӣ ҷавоб надоди? Ина, дӯстони азиз, дидам, хеле 4 кило буромад, ма гуфтагиам ӯ. Ассалому алайкум, Адиба Аҳмадбоева, ассалому алайкум. Торт чанд сум шуд? 300 сомон торт, дӯстони азиз, 300 сомон. Инами ҷон кардани барои сесад. Айвай, динаму кремои худут хиди мегирифти, гул не, ки ма хов дидиги будуме. Мо гуфтем, биё крем. Не. Зур, язна торт, дастотон гул, ҳазор раҳмат. Во, язна, истар биёр, наздиктар биёр, иқа бинанда. Торҷима, торҷима кардаги, наздиктар. Фақат украшать кунам, ма ису бубарам, усу бубарам, тоза кунам. Рафиқ занак кам кам маро гӯш. Язна, хайрат, торта арчагӣ хов надидӣ? Рост мегӯӣ. Мегум, шумо торт куниро дар ягон ҷо хондагие? Не, дар хов хондагие. Дар болош як тараф да анор, як тарафи киви мемонден, девона мешид. Ако ҳам хел мондем ша. Ма бухон, корту корт кардам диги. Ма тамошо кунам, қаловат баром. Дӯстони азиз, лайкҳоро 300 мекардед, зур мешида. Шукрия лайф, вай фарқ надорад, килош 70 сомона. Чанд қез заказ кунӣ. Офарин, тор зур омадака. Яздан, дасто дарда набина. Ассалому алайкум, беҳтарин, дастатон дарда набина. 5 кило охи мевоҳода ҳисоб намекунӣ шумо, Манижаҷон? Чанд сум шид? 300 сомон шид. Меҳнат кардем, хурдагӣ дар ҳақтон дуо мекунад, иншоалло савоб мегирем. Не хафа намешем, дар уҷа чӣ кор мекардӣ? Хай бугӯ остаак, ҳеҷ кара намегӯ. Чанд сум шид? Чӣ хел торти зур омадай, молодец. Чанд кило шид? 4 килову 53 грамм. Расул наим ҷон кандум, ҷон кардум, ам 4 кило 53 грамм ромад. Вайрон ай мумкин иқа торти калон 4 кило ромад. Ҳаму торт чанд кило буд пешай и? Пешай и? Динанги? Динанги ва яташ 5 кило буд, яташ 4,400. Не, ира ҳаҷмуши хеле майда, хеле нигоҳ кунед, майдатар ай вай ӯ тортҳо калон калон буда, не? Салом, торт нағз омадааст. Раҳмат, хуш омадед, очаи Лолаҷон. Акай Расул, самбақа чанд кило буд? Соат 9 шиде. Харидор ҳаст ку дастотон дӯстони азиз, кани як ҳеб гедохи ягон кас мехара, не? Апаҷон, ман бинам кадом эфир медорам. Хуш бошед. Ягон харидор набошад, бо маҳкам кунем. Як харидор ҳаст. Виктория, ай маро нахондед мега ку. Апаҷон, дар чӣ пухтен қолабоша? Дар қолаба ки ин хеле размере ку дар духовка. Номер дорем ки гап занем, торт заказ кунам, торт барои соли нав. Номер оли ман боло закрепить мекунам, касе дар кора бинависед. Акай Соле, ятай дига бигӣ, тез тез торт мекунӣ, бо уша сиёсатш тезай. Хай агар ҳеҷ ка намешу хубҷухон ҳамаш мера. Ай шоти ма день рождения акай Солеҳда бихӯренша. Париноз, шот дар куҷо дорӣ? Бирем шоту букобем. Ина имо WhatsApp ҳамаша номерои тоҷикистон закрепить. Инам боло закрепить кардам. Чӣ буро файло дод. Сестри барои бачи тиллоито бухар торт мазза карда бухӯра. Ако ба мна албатта тамошо бинес. Тарт 300 сомон шуд буда бошад, лайк ҳам 300 мешавад иншоллоҳ. Кани лайкҳо 300 нашидай? 241 шудай. Ай шоти ман, ай кисаи акаи Расул. Ин торт барои день рождения худат мон ака. Агар ҳеҷ ка нагираш, ман мегирам ша. Пари. Торт 300 сомон шуда бошад. Сурат монда метонед. Сурат не, сурат вай отдельно бо заказ кардан дар кор. СМС-ои мара акаи Солеҳ нишон тен нараса. Натарс, янга. Наметарсум, ман хондум СМС-ото боло бихон. Чӣ? Чӣ хонда? Чӣ? Я зани дига бигӣ чақонак тез тез мепаза гӯш кун. Аҳа, ина, ина. Бига тез тез торт мекунӣ. Бо уша сиёсатш тез. Тортпӯшак дорад? Торт не, охи тортпӯшак надорад. Апаҷон, дар украшения торт вай сабз чиай? Сабз киви. Як бор тортона ай пеш нишон тиен. Дурай ами? Айди чӣ хел пеш биёя? Ина. Белая роза, киви, сабзак. Ва бачаи тиллои ман доставка дорем. Доставка сумуш бошад, доставка мекунем, суми раҳпулиш. Як ящик мебуд манижа. Чӣ? Салом апаҷон, як чӣ пурсум ҷавоб диҳен. Дар бораи ютуб нақл кунен, чӣ хел пул кор мекунен, чандта бояд подписчик дошта бошӣ пул кор мекунӣ? Чӣ хел монетизатсия гирён мекунӣ? Апаҷон, илоҷш боша ози фаҳмонед ё ки дар видео. Дар видео ба мепарсем. Айсоня. Ва хушм рафт и торда. Камтарак брем чашем. Бубурем ҳамҷо мегӣ. Мо да Зарина хоҳарҷон, мо да ақл нест, ҳамҷодан бурида мегирем. Касе харид ба буридагиро мекунӣ. Торда харидор ёфт шуд, торда ҳоли харидор ёфт нашуда. Эфир хираи барои ҳамун вақт. Ба почта роӣ кунед, Зарина. Юсуф беақли, беақли бадӣ. Ман инҷа ранги апай Рухшона кунен, хӯрен ки бинен ку маззаш чӣ хеле. Шӯхӣ кардам, ай Расул нагреза. Ютуб да 1000 подписчик дошта бошӣ, 4000 соат дошта бошӣ, ҳама видео видеои худат боша, баъд монетизатсият гирён мешава, баъд заявка рой мекунӣ, баъд қабул кардан, баъд пулкоркунак меша. О, миксер наёфтум дар иҷа. Эфир хира боша, ин ҳами качествора 720 мекунӣ, шурӯъ нишон метаҳад. И торта ки харид, хоҳарҷон? Искан ҳозир ҳеч кас нахарида. Заявка чӣ хел роӣ мекунӣ? Заявка тур гуфтеста. Заявка вақте ки пур шид, вай худаш меояд смс, ба ҳамонҷо пур мекунӣ, адрес рой мекунӣ, ба код рой мекунанд, баъд пул коркунак меша. Хай бирен хоб кунем, бо ягон торти дигар хоб бинем. Салом, акаҷон. Алиҷо Усмон, ва алайкум ба салом. Дӯстони азиз, касе нав омода, лайкҳоро бимонед. Акай Расул заказ кард, гурех ку, ҳо пари мардум ай шоколад хӯрира. Шоколад хӯрира. Наход миксер. Чанд сум торт? Ин ҳами торт 300 сомон. Торт, торт, торт индийский омада. Ай пеш ку индийский омадага. Парик. Хусурҷон, ҳами пага чӣ? Пага ё пагаи дига занг мезанам барои торт. Заказ кардан. Тоҷикистон занг бизанам, чӣ хелаша мегуфта бошад. Гап нест, келун. Ман рафтам корро тез кунам, ба иҷозат боша эфир мекунам. Ок. Искан яке нахаранд, худо шукр чорта чор чуҷача ҳастанд. Шукриялаев, вай ба килош вобастае, чанд килоай мешавад, 2 килояш 5-6 кило шавад. Ду этажаш. Ду этажаши? Э, ви, ман фаромӯш кардам лайкамону. Вия, белая роза. Азиз, касе нав омдига, лайк монед. О, ина то ма гап наздум. Акай Соле, торта украшениша тонисти аку салон салонда корда дро арусора шпаклёвка мешне ки идеи зур. Париноз идеи зур подкидывать кардем. Майлаш, хоб, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Мавҷуда, майла, раҳмат. 3 килош 210 сомон. Э, назанем торти 400 бишканем. Акай, торта хутон кардем? О, бале, Наврӯз. Салом бугу, дӯстони азиза. Дӯстони азиз, ина чуҷаи мо, ина. Салом. Ина принсессаи мо. Бо нағалтон чуҷа. И крем хӯрдаги, лабош сурх шуда. Э, хеле на кохиз он нишон наметиҳанд була. Ина, дӯстони азиз, мехарамаш, некем иқболи бад Дар картам 1500 мехарем. Иқболи бад дар картам 1500 дорум. Уҷо бирен ябор. Исбе Фариза эфир маҳкам накунам. Исбе. Ису биохи чуҷа? Мо мондем, Фариша, торт, бале, мондем. Фариза торт бурдан анораш бухӯр. Торт ранги ёлкаи пеши сомонӣ омадай. Неки атлас. Амиҷаи мурғ пухтест. Расул, ҳамин пухту паста дига дар эфиро дар ютуб овоз ки манижа маро безор карда. Меҳрон ва алейкум вассалом. Я нос бите, я нос бизанам занак. Охирон бор нос ту кашидам. Дӯстони азиз, хайр мо кам кам занак нос мекашем. Фариза қанта зан и қафасон омад. Умар Абубакр ҳазор раҳмат. Нос махдум ки дон эбе унҷода. Ма бихонем. Ё ма мехонем қалб, ма мерам намоз мехонем. Чӣ гап кардӣ ба ман додӣ? Ине ки чот кун бихариш ки махз мебарем мезанам. Хо а чон ки духорам. Иша. Дина шаб хоб дидам ки хеле торта, и шаб хоб мебинам. Чӣ кор кунам и торт? Дар куҷо бурду партом? Ҷои мурғам мепартом. Тамом, пага мурғ хариди биёр. Обо ака Юсуф ба кофе бихезони занута формат. Акай Соле пага насиб грил тайёр мекунӣ. Чӣ ба шарофати акай Юсуф. Фариза торта бизан бо иштиё. Андрей Юрьевич. Хай ака барои кор ман рафтам. Хуш омадӣ Юсуф. Дар болои торт ягон чи тармеваи калон монем 5 кило мешавад. Ёсамин ватсап паридӣ. Ака ватсап паридам. Амин ватсап паридӣ. Ҳам қаб ина ягон кас харида апаҷон, не ягон кас нахарида. Апаш 3 декабр якта торти 3 килога кунед. Дар куҷо зиндагӣ мекунем? Мо дар мардонем, ина номеро дар боло ҳаста. Шукран лайф бинавис, гап мезанем. Ҳамақа бад мебара. Барои чӣ? Имя? Зарина ма ҳамаро ба як чашм мебинам. Мамалеткаҳо зандорода мечаспанд ку. Имя як бор навис мебинандта. Ҳам қабад мебара. Хабад набара. Мешинӣ? Мешинӣ, намешинӣ? Не. Манижабону барои соли нав торт заказ мегиред? Агар торт ман бифурӯшам. Мегирем, чӣ Акай намегирем? Соле ҳамин шуморам ранги ма ягон кори хушрӯ кунед то саҳара тамошо мекунед. Тамоми торта ку то ир бифурӯшу чук наметия. Ма алай хонам бараве. Майлаш хай дӯстони азиз, қатъиян аки язнатон, ака язнатон ами тортча савдо кунед, ман рафтам намоз хон. Торта бифурӯшаки то саҳар. Соня чӣ хел омадай торт? Мехӯрем шо мефурӯшем? Чӯ мери чӣ кор кунем? Ин шаб ама торт хоб мебинем. Манижа номи мара механдем. Ҳамин хелай барои чӣ урусай намедонам. Эй, Планшетон буда зада. Планшетон. Хай давай Юсуф ҳастан, биё. Биё. Дастгирӣ кунам. Ман намедонам коди як. Уно буд. Акай Расул хариданӣ буд ку рост мекем я ананас оне дар болош ранги Мадагаскар меша. Ҳамин торта харем иқа меҳнат кардем. Дилтон намешава фурӯшем. Не, Зарина дилмон меша, чӣ бо дилмон намеша? Акай Солеҳ бигӯем ки торт мо бихарем ки ишам манижа. О, неке. Торт хушрӯ шудае. Дусаду панҷоҳу панҷум лайк. Салом Язна ва Манижа. Созен кӯдако созан. Шукронаи Аллоҳ. Нисо хуш омадӣ. Ҳазор раҳмат барои лайк. Салом ба ҳама. Зиндагӣ дар Олмон. Во алейктон ба салом хуш омадед. Чаро ключ нест? Ина ключ метемтона. Ключ и ма чӣ кор кардам? Нисо ма ба ҷои ключ додан заблокировать кардам. Ҳозир разблокировать мекунам. Добавить модератор. Ина ключ додум тона. Акай Расул не че? Қанд? Не, қанд. Нисо ключ ин қадар торт зебо. Ключ додум тона ба фикрам. Ки мехараш? Ҳеч ка нахарид ки? Ҳозираш ҳеч ка нахарид. Ключ намегуфтӣ блок. Раҳмат ключ ба. Ба ҷои чӣ кардан? Ба ҷои ключ додан блок кардан бахшиш хай. Ключ додам. Че ва? Во, қунгузо. Ҳамин номерои Россия сохранить кунам ватсапи мо меброя. Ҳо, вай бозича. Унам номерои Россияро сохранить кунед, ватсапи мо меброя. Язна Худованд шуморо нигаҳдор зиндадилен. Ҳазор раҳмат. Нарх чанда и торта? Марьям нарх 300 сомон. Аки Солеҳ мева қиматай? Мева аку хай қимата хай созай меша. Ба нарх навои иҷа қиматай неки. Э одамои харен ма ждат дорам ки мехара. Интерес намада ки бихаренша. Язна 3 соат тайёруш кард. Ҳо, хай нахаранам ҳеҷ гап не охи. Аку хай мехӯремша. Гудако худо шукр ҳастанд. О, ман намехарамша, ман мегирамша. Агар апай блюдо тайёр мекард, пулша медодум. Не ки акай Солеҳ тайёр кардай, пулша наметум. Гап нест ай Расулҷон, ягон проблема нест. Киви килош бовар ку ки Зарина намедонам килош. Инам рафтум 1 кило айш, 1 кило ауш, 1 кило ай, ҳамаш 1 кило 1 кило гирифтум. Ай аку хай барои хонарам яду чӣ гирифтум? Яду намуд сев 75 сомон шуд. Намедонам 30 сум боша, 35 сум боша, ҳами хеле да примерно. 30 сомона, 35 сомона ҳам хеле. Аки соле мадам ключ тиен, дуром ки да берун ях кадом. Ина ключ. Добавить модератор. Ваҳ, Расул меҳнатҳои барбод бугӯ. Париноз мара мегӣ, Белая роза ма обуна шудам. Киви 21 сомон. Не, 21 сомон не, 30 сомон. Ин ҳами бозорчи зелё чи да? Дехонбо ин ҳами бозорчи пеш хонумон рафтум. Ду намуд, се намуд буд, як хелаш майдатар буд, 25 сомонӣ буд. Я инаи калонтарош 30 сомонӣ гирифтам ва роз шуд. Торт фасон омад, арчаи соли навӣ шуд. Соҳибаш баромад, акаҷон. Не, Эмма Мусо набаромад оли соҳибаш. Ҳеч ка набароям, Расулро мебарам. Бачи тиллоиш метаем. Не, 21 сомон киви, ака. Значит, ман қимат гирифтам, да? Ду намуд буд, 25 сомону 30 сомон буд. Дар оилӣ ки ТҶК қимат буда мевагӣ. Ҳо, хай, ба оилӣ ки иҷор нигоҳ кардан қимата. Худо ҳамеша соз боше. Доставка қатиш мешавад 2000 рубле. Куҷо бурдан дар кор доставкаш қатӣ? Доставка аввал ҷоша бугем, ба ма бугум меша ё ки намеша. Мо да Ваҳдат даям 21 сомон харидам. Мумкин. Акай соле торти фасон кадай. Ба худо 5 сета 5. Чанд сум шуд килош? Кашидем 4 килоу 50 грамм, ҳо, 4 кило бугем буромад, да? Ваҳдат. Шакури ливе 2000 партои Ваҳдат бабарам, айвай дар ҳаминҷо гудако қити бухӯрам ва арзон меғалта. Мариям, ҳо, анор чанд сум боша? Анор 10 сум, 13 сум. 10 сумаш ҳастай, 13 сумаш. Доставка регар 2000 рубле мешава. Мариям, ҳазор раҳмат, ҳамин хонада гудакода метаем. Шикамсерӣ мехӯрам. Хусурҷон, лайка фаромӯш кардам. Нав 256 бугӯ. Ҳазор раҳмат. Искан ӯ Ваҳдатҷони худмон да ҳамаи чи арзон ай. Мумкин уҷа арзон бошад. Шумо куҷо даен? Мо Мардон да. Дар Душанбе да Мардон. Дар ин ҷа ягон одами пулдор нестай ки торта бихара. Сабр, ҳеҷ гап не, иншолло ки агар ки ҳамчое ки ризқи гудако, мумкин ҳамин насиби гудако ай охи. Мебарам гудако, саҳарӣ мехезанд, гудако чой қити мезананд, ягон проблема нестай. Ҳамаш ба хости Худо. Мариям, мазат нест, регар худаш роҳпулиш 1000 рубле. Мариям, 2000 торт, 2000 дигар доставка меша. Париноз, чӣ хел раҳпули 1000 рубле? То садбарга мебарен? 2000 бите, то садбарга мебарам ша. Ҷон, торт нархуш чанд сум шуд? Чанд боша? Торт нархуш 300 сомон. Регар ма рафтум ба пиёза. Админка куҷо нестай? Админка хуфтанхонӣ рафтага. Эфир ҳоло ҳам давом дорад. Али Саидов, ҳо, ҳоло эфир чақчақ карда рафтаестем. Дӯстони азиз, касе навомдига лайк мона. Лайкҳоро ай хотиртон набуроред. Чисто ба брат. Ай Зарина, а поезд пиёз гуфтам, э? Газел автобус. Мариям, оли ай Ваҳдат то маркази Душанбе такси 50 сомон ай. 50 сомон мегирад. Зарина, ма ба самолёт рафтам. Расул, ку мара падар кунӣ ҳами торта. Хусурҷон, смсҳои мара нахондестин боло да. Чӣ да нахондестам? Хусурҷон, намешава ами торта одамои ключ Доштагида як кусок тақсим, як кусоки тақсим кунем, мо бихӯрем дар ами эфир. Мешид ҷону дилум хитохи гап нест, неки намешуда. Салом ака, торт заказ мешава? Қарақулов Абдулло, мегирем торт заказ, ягон проблема нест. Чун ма аждад рафтам поезда маршрутка таксида битеям намебаранд. Марьям 940 мешам, 4 нафар дигар. Келин дили беғарази кушода. Ай Душанбе ба поезд Регар рафтӣ, ви шарманда ра позор додӣ. Ҳамин хоҳарака дастгирӣ кунед. Марьям охир бачаи тиллоим мемона бо Таисе марафку ба фикрам. Таисие мара мебаранд дар корвон, авлодомон ҳаст. Малиш барои кор чӣ? Занг зада буд ку? Майлиш, а? Барои кор. Марьям зур буд. Ака 59 мехӯрам. Касе лайк мондагӣ нест, дӯстони азиз. Апа, телеграм онлайн дарс битем, ёд мегирем пулакӣ. Зарина ранги ма дар калидор хонда мактаба. Ба бачаи тиллоита ма дофи дигаша мегирам. Ки гуфта? Марьям. Ма бо омадум язна, рута нишон те Сумая наби. Рӯи маро чӣ кор мекунӣ? Пари пушти тирезада. Париноз ту кӣ? Ака ман заказ кунам, ёвон мебарен, ака пулша буген, ака ёвон ма гуфтаистам ку килои торт 70 сомон меша, плюс ёвон чанд пулӣ мебаранд, ам роҳкирошам битен, мебарам как положено дар дасти хонагиҳотон бурда мерасонем. Манежа идоф як торт барои бачаи Расул кунед. Вай бо бача вай Прагара нағз мебина. Сумая беруминак нишон намедиҳад. Як шиносмон занг зад, калазард гуфт оли бест, ма намозма бухонум, занг мезанам, намозма хондум, шиштам дар эфир. Шумо буда калазард ждат карда. Ҳарчи гапҳои ноҷо назанем, ки Манижа дигар иҷозат наметиҳад ҳами язнара дар эфир иштирок кунӣ. Ин торт нарху чанд сум? Торт нархуш 300 сомон. Шумо дар кадом шаҳред? Шумо дар кадом шаҳред? Мо дар Тоҷикистон, дар Душанбе. Нав дуромадум, лайк мондум. Дар торт гап нест, хоҳарҷон, ман зан ҳастум, ай ғарибӣ. Идрис Шарипов, раҳмати калон барои лайк, хуш омадӣ. Дӯстони азиз, касе канали мо нав омадагӣ, обуна шавед, лайкҳоро монед обязательно. Ман як торти 2 килоя заказ мекунам, баъди соли нав мекунем. Мекунем? Мекунем, мегзарина. Ҳамин торт дар кор шуд, заказ кардам, накардам, ҳамин просто смс бинавис, тамом. Ҳала юсунош. Хуштоманҷон мара ҳарчи наге. Ҳарчи наге. Хуштоманҷони мара ҳарчи наге. Бихел куя бибинед Сумая. Сумая, Сумая. Сумая суперчат хати бинавис, ме нишон метем хума. Пули рубинак мепартом, я тоқӣ меша. Майла охи, ҳам суперчат хати бинавис чи? Я тоқӣ меша. Ами бо апай ки набош, апай Раҷабмо? Сумая Набиева апай Раҷабмо нестӣ? Неким бай ба фамилия бачагӣ навис. Келини пуштингир будае. Хусурҷон Рад амия эфира биген манда я амия апаи ма ҳамия апаи хушрутон. Ман намефаҳмам суперчата. Ва ита торти хушрӯ шудааст, акаи Солеҳ Довуд, ҳазор раҳмат. Лайка намондагӣ боши, лайка мон. Касе лайкша гирифта гирех рафт. 260 буд. Лайк худаш буромад, ба фикрам лайкшам гирифта буромад. Суперчата намефаха биёй. Суперчат нафаҳмин, ҳамин боло номрои чи номро закрепит кардагиай. Чанд сум шид торт? Айша 300 сомон. Салом алейкум, мардуми эфир. Зебо ТВ, ва алейкум ва салом, хуш омадӣ, лайкамон. Во, Зарина нав лайка монди, 261 лайк гуфтести. Исто ждат када. Чанд бор монда? Я бор мемони, я бор мегири. Мазаи дурун чӣ хел боша, акаҷон ва апаҷон? Аку мазаи дуруш мода ба мазаи ва ко гирифтагиро бипурс. У каждый свой вкус. Хусурҷон, Сумаяра буген пулша бита ма сурати шуморо роиш мекунам. Не дидум, ман шаш монда будам. Торт аҷоиб. Нозанин, Нозанин, ҳазор раҳмат. Арабия 265 лайк. Лайк мемонум, бо вақте рафтум мебарам лайк қатӣ. Довуд гап нест, ҳазор раҳмат. Ана Соня Сиямуродова 265. Э телефони шумо зарядаш намемура, 4 соат шид эфир. Не, мо намемура. Телефонҳои мо оригинал охе. Сурҷон буген мазаи дарунаш 4 8. Мазаи дарунаш 4 8 будем. Апаи манҷа худа дурута нишон де, аз нама иқа худча ширин кард ё шарм медора. Охи не, аку рӯи мо, хай рӯи мо Сумая, рӯи мо чӣ дар кор, хай ба чӣ мақсад? Лайк бигир, Зулия Некрӯзовна. Ҳазор раҳмат лайк барои лайкотон. 268 доли амир 300 мекунед. Ба фикрам як сим заряд монак да света. Не, Айша, мо хеле у хеле заряд мондау эфир кунӣ ё ки ягон чи тамошо кунӣ, телефон ма иҷо чи арӯсум ки нишон додам. Сумая дига эфирош да дуро бин охи. Россия да доставка дорем? Довуд бале, о дорем. Сумуш боша бурдаам мегирем. Видеои дигараш да ҳаст. О, ҳар думона мастем, ҳам и ҳаст, ҳама. Сумая, ҳо, агар подписчики мо бошӣ, ҳамун видеомон тамошо ку ҳастем. Охи Сумая, гуфтум ку пул шароӣ кун, сурати Хусурҷонма, Хуштоҷонма, хайсинглма ҳамаша роид мекунам. Лайк мондум, беҳтарин. Бозоров Муҳаммад, ҳазор раҳмат. Касе обуна шудагӣ нест, обуна шавад. Торта гап нест, ака ячи меҳнат кардед. Пули гирифтаатон насиб кунад. Соли наватон муборак. Ҳар рӯзи наворотона тамошо мекунам. Ман зан ҳастум. Ҷовид Назаров, ҳазор раҳмат. Ҳоли не ки нафурӯхтем. Шумодам солҳои нави омодаистагӣ қитӣ. Зарина қизиқиш да ҳами ҷай. Сумая Набиев. Чӣ ҷои қизиқӣ дошта боша ки? Хай, я нишон бите, чӣ кор мекарда боша? Я худто нишон бите. Э мардум, наген ки сурати хусурум ҳастай дар видеошон. Пулша бута ман худам бемалол роиш мекунам. Ака кӯдакотон дар куҷоянд? Гӯшна нашидан иқа вақт. Кӯдакои мо чизе дар корашон рафта ҳам халдини гирифта мехӯранд. Манижабону дил кушод будай. Оилаи тоҷик дар Франса. Манижабону дилкушод будай. О, Красноярска доставкаш чанд сум боша? Красноярск доставкаш билети туда обратно плюс килош 70 сом. Хусурҷон нишон надиҳед бигӯед. Дасти пӯчошу баста рӯшидиши. Ба зури баш. Ҳам хел намегӯям ки дастма қат куна то те. Мара хоне найболо Игор Пирович. Игор Пирович. Сумая иҷа бес бес иҷа 70 касем боя нама дедон нагира ягон кас. Салом алейкум дунё дунё бону дунёи бону ва алейкум ба салом хуш омадӣ лайк мо фуроем бояд чақ-чақ Сумая коре мекунӣ ҳамин шаб дар берун хоб мекунӣ. То чапа накунам бо не Аиша мазанам. Салом. Ба зури пе стол раҳакӣ мешавад. Чархак дора, чархака дора меша. Шумо ай куҷои Красноярскем гуфтеста? Ки гуфтеста? Я дигаришам гуфтеста. Вита торти хушрӯ, дунёи бонувон, о торта гап нест. Ман ҳамеша ҳамин торти хоб дида будам, беҳуда ҳамеша ҳамин торти хоб дидам, да? Ягон хоби дига медидам намешуд. Торти фруктовия. Апаҷон, ман эфир буромада як соат бори қатъи очам гап задам, ҳозирам эфира ё гап нест акай. Абдулло Муҳаммад чанд сумай? 300 сомон. Рута нишон натем, ма рафтам да лайку коммент ма подписаться ма гирифтам не. Рута нишон натеи. Довуд у глазаҳои хитай иқа маленькие чи. И торт фурӯшай, дунёи бонувон о торт фурӯшай. Центральный район Покровский. Хусурҷон, Хуштоманҷон, ҳамеша бошӣ, ҳами хел хурсанд бошем. Ҳазор раҳмат. Ака торта нахаранд, чо мекунӣ? Торта нахаранд, саҳари чуҷо мехӯранд? Ишав ачонка. Ишав ачонка, мушт қади зада зада хоб мерам ки чӣ да ман ишав туро дидам. Расул мурға заде сай дигар. Апай Манижа, манам ҳамеша хоб дидам ки торт медовӣ кардам. Яхе ба маза омадае ки нав даъвочам гуфтум хандидеса. Буха да бедорит бупаз. О, да бедорит, да бе, о. Да бедорит бупаз хушур ме. Ман аҳ накардам торт медовӣ. Значит, бояд букунӣ ба рецепти хоб. По рецепти хоб, ҳам хобо пеши рӯз оварда, ин ранги мо бурим, пеши рӯз оварда, ҳамин бура я принсеп бихар, бура перчатки бихар, бура анору чи ҳама чиз бихар, ба биё майда майда кардам диги. Сумая. Сумая ҳар чи ки дори кати худат неки бигӣ ба неки ами Хусурҷона ба ҳоли хушу монд ки шав дар берун хоб кунаш хунукӣ. Салом, салом, Марьям, ва алейкум ба салом. Ай куҷо заказ кунем? Инам боло ду номер. Инам боло ду номеро ҳаст. Мурод, Муродбек Аюбов. Торти фруктовый шид. Аиша, о, торти фруктовый шид. Салом, Узбекистандан. Достонбек, ва алейкум ба салом, Тоҷикистандан. Қандайсан, яхшимасан, брат мой. Достонбек. Апа созен, торт чай кремаш, торт чай? Крем чай торт пас? Шеф. Шеф дукат. Украшениш Шеф дукан дарунаш қаймоқ. Ӯ шаб торт пухтанаша хоб дидум, ин шаб фурӯхтанаша. Яздан аз фурӯшиш хоб нара, имшаб хобои худат. Далер гуфтааст, аз ман нафурӯшиш хоб нара, имшаб ки хобои худат реально мешидай. Тарафи бозори медонист, Содружеский ё бозори зелёный. Та нишон мегум ки гуфти директор. Ҳами шуморам кӯдакотон дар ҳами Красноярск будан, ҳо, Аиша мо 14 сол дар ҳами Красноярск зиндагӣ кардагем. Эй, хаб кунед охи, чудо. Биреду хонду бозӣ кунед. Хусурҷон, зиқ нашен, ма пушти шуморо мегирам. Кадоме чизе бига, биген қатӣ келин каратистум гап зан. Салом, апаҷон, созен нағзен, ма дер кардам дар эфир. Апаҷон, Фарик, Соня, Маҳваш, Фариза созан? Шукронаи Худо ҳамаш созан. Ва алейкум ассалом, хуш омадӣ. Шунидагӣ акай Солеҳ, шумо аниқ хоб диден ё шӯхӣ дорем? Ба ма хоб дидум аниқ. Гулбаҳор, ма бешӯхӣ гуфтаистам ки хоб дидам ки ҳамин тирам ба зеб кардагиум, дар назари худам аку дар ҳамин хобим индиски то. Баъд ҳамин сари хаста мега торт мекунем, мегум чокода чоли торт, мехе бисквит бупаз. Москва дам роӣ кунен, соли навда доставка ҳастай бо русӣ. Ҳо, мама двоих детей, машалло. Кадом тараф ожа зиндагӣ кардагиен ака? Да улица Шорса. Да улица Шорса пеши бозори Мавӣ, пеши бозори Злобина. Салом алейкум, созен хубен, Лайливу Маҷнун чо каден? Судаис Мирзоев, ва алейкум ба салом, хуш омадӣ, навомада боши лайкамо. Агар не манам кунум мегӣ, ҳо, ҳо, обязательно бику. Ҳаму дар хоҳӣ дида бошӣ, агар тониста бошӣ, значит дар бедоритам метонӣ. Чӣ ба намехонӣ навистагиҳои мара? Дунёи бонувон хондастем ку? Хондастем ку? Дунёи бонувон, дунёи бонувон, дунёи бонувон. Ба қарибигӣ номадае дунёи бонувона шумо мумкин? Номадае. Сумая дод мезанӣ, мепарӣ, чӣ коре мекунӣ кун? Неке мон Хусурҷонма ва ба ҳами аҳволуш. Бо имшаб хов набина ки сасулка баста боша, айхинукира саҳар реал набина бо. Апа 28 да бачаи ма день рождения дора, зиқ шудам ки ман нестам, холам ғарибӣ дахкаш до. Ҳабибулло Шоев 28-ум пага нестай? Пага день рожденияш боша, ина торт тайёр ай охи. Ягон проблема нест. Не бешӯхӣ ҳастай то 30 числора. Морам 7 сол Не, шид. не, нестай, надоре. Доставка Россия надорем. Шӯхӣ кадастай. Мама двоих детей шӯхӣ кадастам, э? Морам 7 сол шид, дар ҳами Красноярск хунукӣ зиндагӣ мекунем. Торти беҳтарин. Имран, Имран, азор раҳмат. Ман як ҳафта пеш хоб дидум, як духтарчаи хушрӯҳак кардам. Ба ман чӣ кор кунам? Сумая Набиева, значит як духтаре ки хушрӯҳак ҳаракат кунед, духтаре ки хушрӯҳак мешавад. Ки харидуш? Ҳеҷ ка нахарид. Ҳам насиби гудакон мешуда. И шумо хоб карден, хоб кардани нестен, Азиза Шарипова не. Вақти хоб мо нашиде. Хоби мард ростай меган, хоби зан чапай. Ман торнею тап мекунам ду кофта. И торт соҳибша ёфт насиб, не наёфт Галина Ивановна. 275 лайк. Ассалому алайкум, София ТВ, ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Ассалому алайкум, торт чанд сум шуд? Абубакр Дадаев, ва алайкум ассалом, лайкамон. Торт 300 сомон. Сумая духтар дар хоб хабари хуш ҳаст. Сумая хайрият ҳар хаб кардӣ даме хусурум ҳод шид нафасаш озод. Салом иқа торти хушрӯ, ва алайкум ассалом. Дӯстони азиз, касе нав омодаеса лайкҳоро монед. Салом Манижахон, чанд сум меша ҳамин торт? Сумая Эр, ҳами торт 300 сомон. Ин ҳами торт бурда будем шуко. А, Дина, зодрӯз муборак. Апа, апа чӣ хел шида духтарча зодрӯзша гузорон? Торт хурсанд чи торта хӯрдан мазааш чӣ хел чӣ хел буда? Чор кӯдак дорум язна бас мега. А, язнат бас мега. Чор кӯдак дорӣ, хай яти дигам букохи ишам паява иншолло ризқ худо мете. Яти дигам ҳамитари торт ку, торти зебо. Дига ман хеле хоб, агар ҳам хел хоб диданӣ шудум, менеҷер мегум ҳам хел хоб диданӣ шудум, мара бихезон. Мо дар некем соат 21:33 шидай ранги теҷи. 12 сол меша бачам охи ва ё дар клубан. Хона хай нимша да чуҷаво бутем, нимша ман ба чуҷаво мешам. Ака Фариза дар куҷое бирен хабар гирен. Фариза қити маҳваш ин ҳамиҷа ҳар душ дар пеш монад. Торти медови наметонам кара, магарам ай ресепт шумо кунам апаҷон. Букохиам тавсонаки. Торт хеле зебо шуд. Исмат Холов, о азор раҳмат. Ки? Апаҷон, агар гӯш кардаиста бошӣ, ба мебаранд охи, ягон кас мегираша? Иҷа мебаранд ё ки бо бурдан дар кор? Торт хеле зебо шуд. Торт биён торт шид. Барои подписчикҳо як торти дига тайёр ку ака. Майла насиб. Заказ кунед тайёр мекунам. Беҳад торти хушрӯ дастотон дарда набинад апаҷон. Торт нафурӯхтен ҳолиам. Зарина ин ҳамҷа я апаҷон мехарам гуфта дар ватсап навис. Ростакӣ хоб рав хуб намебинӣ. Ростакӣ хоб рав хоб намебинӣ. Ку ҳамишам хеле попробуй кардан дар кор. Ку як кусокша бирен чӣ хел шид Фариза. Охири харидагиа. Акай Соле агар и хеле хобо дидӣ и даф рав ово кушо рафтан гир. Хобта да об гу. Шаби хуш. Салом алейкум апаи Манижа, торт барои фурӯшия Нурулло Бузургзода. Ва алейкум ба салом, хуш омадӣ, лайк апмо. Хай майли хобои хуш ба ҳардутон. Салом. Ранги ҳами торт аҷоиб хушрӯ омад. Гуфти апаи Рухшона киногӣ омад. О, чанд сумай ҳами торт? 300 сомон. Хеле хушрӯ шудааст торт. Азор раҳмат. Торта дар холодильник ё дар ягон бо об нашавад. Не, тортои мо об намешавад. Дар балкон мемонем, об намешавад. Кӯи апам нависестай, мехара ба фикрам, мегирам мега. Удалить кади ку апа? Оли гӯш накарда удалить кади ку? Элон элон кадоме дар ҳамин эфир қариб боша торти хусурҷони бихара. Ки блок чи? Блоки якумратон мекунам. Иқа торти хушрӯ раҳмат. Номи торт чай? Номи торт восточные сказки зачем ты? И апамон кулинария хондагиай, не айма ёд гирифтагиай. Ассалому алайкум Амрулло, ва алайкум басалом. Ҳама каса баъди эфир Манижа эфири апаи Хосият равем. Майла насиб. Секрет торта таъриф кардем, аз эфири апаи Хосият омадум. Лайка биқап апаҷон. Амрулло Закиров азор раҳмат. Ана ҳақиқатанда торт Элина Ивановна начальникмон кайф кард дид тоҷикоя ҳунаршона. Фаранги кулобӣ гап нест. Ака агар итари хоб дидан гир агар як курта эзор пӯшӣ инои Манижара. Не, хеле хоборо таҷмама апаи Хосият. Апаи Хосият ки таҷмама. Хуб ҳастен иншолло, оилаи тинҷ. Амрулло азор раҳмат. Апаи тортхар саро кардӣ ҳама хиташ дар дора. Монам бачаи тиллоӣ. Гуфти бин хонамада бишмиям. Я робакаше кати задни фарзандош. Ҳаме гуфтак дар хонам бишине, дар гранзавод ҳавая як кас шинава. Кори хуб карди охи мо. Хеле савоб мегири Абулло Шоев. Хеле торти зебо бародар. Ҳазор раҳмат. Салом апаҷон, ва алайкум ассалом. Хуш омадед. Э бошед акаҷон, апаҷон, шумо яктаен, шумода ма гап надорам, ба пеш шумода. Ҳазор раҳмат Гулбор. Номи торт Хусурҷони шав чи? Хоби. Ин ному ту монди Хусурҷони шавхобинак номи торта. 90 касе я дастгирӣ кунед апаи хосият. Апаи хосията. Ин торта куҷо мебаранд? Фотима Саидов видео. Оҳо, олиам эфир рафтеста. О, мама теҷаке эфир. Сози апаҷон. Ин торт чанд сума язна? Ин торт 300 сомон. Торт фасон шуд ку? Тортҳоро макардаестам охе апаи мама теҷаке. Дар ҳаққи бача ҷони ман дуо кунем. Ҳабибулло Шоев. Дуо мекунем иншоалло. Зарина охи мардум ҳарчи наган ки фақат тортҳоро мегирад. 281 лайк ключ тиен София ма ключ. Итари хусур ки дорад торт мепаза мехӯрӣ. О беҳтарин торт шудааст. Торти ранги президенто Тоҷикистон рафи буда будам бо бо меваҳо оро дода будам ранги ҳавай шудаҳо. Иқа торти хушрӯ шудааст. Раҳмат Сафия. Хосият ки ҳам хоҳари Рухшона бошад. Шукр соз, и торт куҷо мебарӣ? Ай кияй? И торт оли номаълум ай кияй апа. Кани Марьям нестай. Омада будум украшат доштӣ бо рафтам. Раҳмат апа. Ака дар чанд солагитон якум фарзандтон ба дунё омада буд? Дар 21 солагим. И торт мегиранд, хонаи мо хостгорӣ мераванд. Тамом, дигар бигирем торта ай эфир. Язна дигар худтон заказ гиред, гап нест украшенияжа, гап нест. Ҳазор раҳмат Нигора. Тортатон беҳтарин, ҳазор раҳмат. Хосият апаи Рухшона, мама як ҷо бишинен мекафем. Мама як ҷо бишинен мекафем, мега ки Расул. Иншоалло Тоҷикистон биём, ҳатман пештон миём. Фаранги клуби гап нест. Бисёр шумо ман ба маъқул шудем. Доим шумоя тамошо мекунам, беҳтарин. Ҳазор раҳмат Фаранг клуби. Арзон 300 сум. Барои одамои камбағал. Ба и торт ман хоб дидам, барои одамои камбағал хоб дидам. Салом аз Красноярск. Торт ба дараҷаи олӣ. Шафия Асмоа. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Апаҷон, торт мевагиай? Аҳа. Дӯстони азиз, касе наомдига лайк монед. Акаи соле шумо 20 солагитонда занг гирифтем. Меги якум гулакам 21 солагӣ. Худо битавед дая шавам дода мегирад. 19 солагим занг гирифтагим, 21 солагимда якум гудак. Ин торт монед, хонаи мо биед. Нигора, иншолло бо як торти дига мекунем. Барои хута. Алла бай апаҷон. Не, рости 300 сумай, аку 300 сомон. Ҳамон қа буромад, 4 кило буромад. Ба бурдан дар кора? Ба бурдан дар кора. Ба раҳкирош? Бигирем эфир бу торта. Майли, гап нест апаҷон. Май. Майли, гап нест. Э, торт чӣ хеле омода буд, назар чӣ нагуфтам. Торт хушрӯ буд. Дӯстони азиз, ина торт ҳам фурӯхтем. Куйбеш. Бо райони Куйбеш. Ина апаҷон ӯ даф торт заказ карда буд, аму чӣ ном дошт? Прагара. Прагаи 5 килоера заказ карда буд, ина ози ишам бо баред пага як аз зодрӯз дора, мега, чӣ мекунем ша? Сюрприз, агар бигира, мегира, мега, нагира, духтарам бо мехӯрам, мега, духтарашда маъқул шуда дар торт. Мо як бор бурдем Куйбеш. Куйбеша ман надидагӣ будам, дар онҷо зиндагӣ мекардаму бозорша дидагӣ набудам, ба хотири торт бурдам, эй, рафтам. Ма аввал надидам тарзи тайёр кардани бародари ма любимой песни. Ма ами фақат украшение ша дар ами эфир кардам ва очаи ишо бад буде. Машалло, шуви ма 28 солагишта зан гирифта. Ки харидай торта? Як секрет, секрет ай райони Куйбеш. Хусурҷон, барвақт ами квартиратон намеоем? Ҳами квартира дар аввал будем. Ака, торти Қизилқала бурданушта чанд сум мегиред? Килош тоҷик баша, килош 70 сомон, плюс раҳпулиш. Манам камбағалом, хонаи ма биёрем. Нигора, иншолло, мо шуморо мебарем. Язнаҷон, як цехи пухтупаз кушоен, худтон назорат мекунед, Худованд барори кортон метеяд. Майла, кани, кани, нахондам ина. Воҳ, Куйбеш, ҳо, Куйбеш. Мухлис, пул партоем, торта чашем, ки дар и ғарибӣ хушмон рафт. Ман омадам, лекин хуштоманам дӯст медоштай. Вақти тайёр шудани торта омадам. Вақти фурӯхтанаш омадем. Машолло, Манижа, дар корот барор хоҳонам. Маниж, байнуш мевагиай? Не, не, байнуш крема, просто ами болош мева. Бачаи мадам маъқулай охи. Ҳо, Куйбеш мерава. Насиб, ина Сумая эр, ин ами апашка якта торт ай Куйбеш заказ карда буд, бурда будем, бо ишам ҳамун заказ када. Як кас нагуфти айшоти ма Париноз подарка. Париноз, биё, ин ами хони мо меҳмонӣ биё, якта торт када подарка мекунем. Секрет канали хоҳари апаи ва Хусурҷон, торти фурӯхтем. Таҷмама влог ном дора. Кай хонаи мо хостгорӣ мераем, торта мебарем? Магарам имшаб хоби шуморо ман мебинам. Шас, Абдураҳмон, Абдураҳмон. Бас, мекушем. Шуд, интернет дал. То куҷо торта аку хайр мекуне, хайри маҷбурӣ мешавад. Не, фурӯхтем ша. Торта фурӯхтем. Куйбеш ноҳияи Ҷомӣ ном дора. Ҳо, акай Расул, акай хасиси кадаен чи дар ин бародар ма. Хусурҷон, охир мо 5 сол пеш дар ӯ тарафо шумо зиндагӣ мекардем. Мо иҷоли нав як сол шуда. Не, охи, мехаридамуш, ба мардум ҳарчи мегуфтанд. Охи, акай Солеҳ, мо бисёрием, бирем, метарсем. Париноз, ҳеҷ гап не, охи. Бисёриро надидагем мо. Бисёриро надидагем мо, худо шукр, мо ҳам кам нестем. Чӣ ба акай Расул занкалон мегуфтанд аку? Баъд и торт чӣ хеле мебарен, болошро ба чӣ мепӯшонен? Аиша, аку мерем, и апа заказ кард, аку магарам бирем ай райони Куйбеш, и наздикиҳо мешуд, рӯшона пӯшонда мебурдем. Хеле мерем, ай чи сархти мерам, ай Садбарг якта коробка харида меорам, мебарам. Вороно 12 язна дуруст нами камтар телам мушкил пайдо карда, агар не нав гирифтам. Кӣ харид? Ай райони Куйбеш харидам, ай райони Абдураҳмон Ҷомӣ центр. Ҳа, фурӯхте, чанд сум мешава ба акӯи меҳнат кардӣ, акаи Солеҳ? Ҳамун 300 сомон, плюс раҳпулиша рӯй мекуна охи. О, қариб ма тарафи ҳастед. Биё букушем. Видео несофа? Не. Чӣ мекунӣ? Ягон шорт мепарти? Шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед? Дар Душанбе веке? Торт арзон додитон. Торта ки харид? Торта ай Уялӣ харид. Ай чи? Ай Абдурраҳмон Ҷомӣ харидан. Ҳо, қарибаимон. Ҳамун чизои торта шумо ай Садбарг нахарен. Уҷа қиматай. Корвон ҳаста, як бор бизанен ютубда. Фариноз не, хом нагирифтай. Хеле баъди торт пухтан олидаро будонда. Буру шуштан биги охи. Ту буру бушу, авқот тайёр кун. Хуту нишон бутия. Ҳозир ҳамин ту нагу. Собиди хуту нишон те. Ма бошум баъд нишон бите. Не, нуреёро биги, бура уҷаро бушу, дастархон парто ҷамбаст мекунем. Апай Манижа хоб гири чи тарафҳои Файзобод чанд сум мебаред? Тарафҳои Файзобод ҳам килош 70 сум плюс раҳпулӣ. Ин бего видео мешад Манижа. Ҳоли ягон чи придумуд мекунем мепартем. Во бача ҳолиам и давом дора, хушрӯ шидай неке. Салом алейкум. Хусурҷон ин дӯстони азиз сумша партов. Пага насиб боша бо мебарем. О, апа сум гузашт. Садбарг ҳама чӣ қиматае. Хусурҷон пага торта бурданда як зонтик мехарам, торта мебарам. Бигеншон ки бурем торта келини ма мазза бухам. Садбарг ҳама чӣ қиматае. Апай Манижаҷон хов дорӣ? Чӣ дига нахандидестӣ? Соле бушу мега чӣ шишти? О, бо мара мега бихез бушу пасудота. Ту торт кади гуфтеста. То видеои шумои то тамошо накунам хобум намебара. Беҳад махоб. Ҳазор раҳмат Нигора. Майли хай, хобои хуш ба ҳама. Ман нав омадам, 3 моҳ шид, хушрӯ иҷара намедонам. Ман омадам бо салом як бори дигар. Созен, хубен, ҳама каса шаботон ба хайр бошад. Рубия Нурова, ва алейкум ба салом бо як бори дигар. Вав, торт зур омад ку, Рубия Нурова. А, даи хунукӣ зиқ нашиден. Апаи Манижа як чи рашк мекунӣ, а? Эвай ҳамун хел шӯхӣ мекунад. Хусурҷон, ахир ҳамун Сумая қаҳрова шуморо овард. Э, хеле накухи. Овард я бари Хусурҷон бурем. Агар ма амиҷа зиқ мешам, чӣ кор кунем? Ма харидем торта уже. О, ин амиҷа Сумая эр харид торта, сумша партов. Ман рашк надорам дар шум, мегум зан гир. Ман розиюм, мега не, ман деята басай. Пулша роӣ кардам. Ҳо, дидем, пулш омад. Апа пулш гузашт. Салом Сумая. Ма дар пеши Крастес тарафи Зелёни бозор зиндагӣ мекунем. Иҷа ҳамқа тоҷика зиқ намешем. Салом апа созен, апа торт чанд сум? Салтанат Дарвозизода, ва алейкум ба салом. Нав омада бош лайкамон, торта фурӯхтем уже. Нав инамҷа эфирда тайёр кардем, 300 сомонда фурӯхтем. Ака бин, ма пул роӣ кардам. Ҳо, Сумая пулу омад, дидем, гузашт пул. О, Фаризаҷон омадак, овоз рӯшан кунак. Сумша чӣ хел мепартоян ака да карта? Сумша да ҳамун карти Сбербанк дорем, карти Душанбе Сити дорем, карти як дунё карта дорем охи. Хоҷои шумо центра. Хай ҳамада хобҳои хуш, акаи Солеҳ барори пасудашӯӣ. Париноз ҳазор раҳмат. Манижаро уже роӣ кардам пасудашӯӣ. Дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. Касе нав омада лайкҳоро мона. Торт чанд сум шуд? Торта фурӯхтем 300 сомон. Робия Нурова 300 сомонда фурӯхтем. Шумо пули мевагӣ истифода бурден, ҳисоб намекунен ака. Э вое, ба тоҷико зором некем. Пули мевагӣ аку мевагӣ қиёмат нарафта. Ҳам я анор рафтаю дута киви. Ҳеҷ гап надора охе. Ба ҳам хел мекунем. Ӯ ягон чи нест охе. Э вое, ба тоҷико иҷа ҳоли эфир рафтест. Довуд иҷа ҳоли эфир рафтест. Ҳо зур ку. Ака сообщениеро бин. Сумая эро омадагиай чи сумуд гузашт. Апаи Манижада барори кор пасудаҳоро ҳақорат шапа кара шуштеса чи о. Ана ин Довудам ай Красноярск духтара. Салом алейкум ҳаёти ситораҳо. Ва алейкум ба салом. Ҳо дидум омадак сум. Торт ба савдо рафт. Ҳо торт ба савдо рафт. Чанд сум фурӯхтем торта? Ҳам 300 сомон. Аиша бо ки тарафи мо ҷои тоҷикоа. Зарина 300 сомон фурӯхтем ша. Шафия дар гӯи шумо, Шафия номуш. Ваҳ зурку. Аиша шумо дар гӯи. Хосият дар кадом каналш эфир кадестай? Ин қадар шавҳари хубен, ҳама мард ранги шумо бошад. Аҳмадбек Мирзозода ҳазор раҳмат. Робия ма ай Красноярск. Ин номи духтарам Шафия. Самира 4 кило бромад. 4 кило 50 грамм бромад. Хусурҷон ба хуштоман як пасудаҳояка бихарем. Пасудашӯяк бихарем. Ва майли гап нест. Хай фурӯхтен соз хайрат хариданша. О хоҳарҷон ба фикрам аймоди бисёр худут переживат мекунӣ тамошо карда. Акаи Солеҳ мада зур буде креми торта украшат книда ё боши да ака. Акаи Солеҳ мама. Фаҳмом ман дар Красноярск. Фарқ надорад, ака бояд ҳисоб кунен, иқа меҳнат мекунен. Бо ҳаму пасуда шувиша намеген фери мера. О, аку хай мера ба ихели буги ҳар яти ӯро ҳисоб карда бести магарам килои торта 30 сомонӣ бигӯӣ, ба усунш ҳисоб кунӣ, бо то мехӯр, то мехӯр, бо ҳама 70 сомонӣ меғалта. Мада баъди соли нав як торти 2 килоя кунен, ман мегум кида. Мегум 2 килоя кунен, ман мегум кида тиш ба. Сюрприз. Занакай бо фикр накун, мардакай. Майлох гап неста. Довуд ҳами тоҷикои аяма. Торт харидан чанд сум? Торт 300 сомон харидан плюс роҳпулишро роӣ кардам. Кадом харид торта? Раҳмати калон аз тани Хусурҷоном, Хуштоманҷоном. Ина келини мо, айтани мо раҳмат гуфтеста апашкара. Арзон фурӯхтен торта, гап не. Соня Суямуродова меч хай созай, шукронаи Аллоҳ. Хай кам кам меҳнат мекунӣ, меҳнат накунӣ дар куҷо пул метаҳам охи? Во ҳозиам эфира давом дора. Ҳо Аиша Краснодар. Арзоне ки мардуми камбағал мехаранд, қимат боша намехаранд. О ина ҳаёти ситораҳо. Гапа ҳақша гуфтӣ. Салом ҳама ба Халима Муродова, ва алейкум ба салом. Ҳа фаҳмо. Эфир тамом шид? Эфир тамом нашид? О не. Дин апаи манижара нашинохтум, рақс кард. Апаи манижара нашинохтум, рақс кард. Эса мегум хоҳаруш бошад, да апаи ма монанд будай. Як читоб медодай апаҷони ма раққоса будай. Да неки о худшо хунук кард. Дар Москва килош 2000-аю урусҳо мекунанд, бо бамаза нестай. Ростӣ ман худам уқа хушрӯ намедонам. Ман Красноярск торт қимат магазин. Торт қимат магазино пурай. Ҳо хай нами мефурӯшемша, бо мисоли нами худтон медоред, як дастгирӣ мекунед. Хай айрӯи ҳами зиндагӣ кам кам ҷумдестай. Мо Ёсин дар наздики Зарина апаҷон нашинам, ман набошам, бо ҳамо падаркара мегирифтагӣ. Робия шумо ҷои зур додед. Як суруд хон апаҷон. Э не, ира фурӯхтем чуҷа? Соҳибаш биромад. Атамбек Мирзозода як суруд бухон акаҷон. Ман агар суруд бухонам, вале ҳаминҷо 66 нафара ҳама гирехта мера, 68 нафара. Охта нигоҳ дорем, я шаб бахайр мехондӣ. Ягон зан аям Сибирска. Довуд уҷо магазин чи? Ай суруд ба келинша. Ай суруд ба келинша харом. Торт фурӯхтем, чанд сум фурӯхтем, чанд кило шид? Икром Ибодов торт 4 кило шуд, 300 сомон фурӯхтем. Моро Майами Тоҷикистон мерем. Ман як бор заказ кардам, килош 50 сомон, намуди хушрӯ дошт, лекин маза надошт. Зарина апаҷон ҳо мега ки Юсуф ами хел кунӣ охи. Беҳтарин ҷои созарани дар бозор. Бале ман акай Солеҳ, шумо современный будем, ки дар ҳамин Россия гаштем. Гулбаҳор, ман соли 2001 дар Россия гаштагим, 20 сол қариб дар ҳамин Россия гаштам. Раҳмат Сумая, э раҳмат мега. Саломат боши апаҷон. Аиша канал дорем. Читари келин мегӯӣ посудашӯвак бихаре. Посудашӯяка мехарӣ, мешкана охи, як не ҳар рӯз мешкана. Келун мехарӣ, келун намешкана ку. Атамбек аз кадом тараф? Ман бетухоб. Ассалому алайкум. Домашний торт бо лаззатай бо аҳсан. Маша Зарифова. Ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Нав омада бошед. Касоне ки нав омадагӣ лайка монед. Хусурҷон як шаб бахайра бухоне, ки имшаб ҳамаш торт хоб бибинад. Худованд ҳама ҳамин эфир будагиё хоб бинанд, як торт пухтеста бошанд, бихезанд, ҳамин ранги мо боринам хеле чӣ хеле ки ҳамин айтаи дил ҳамин сари хестум, ма гуфтум ҳамин рӯз ман торт мекунам, торт кардам, ҳамин хобам борин. Торти фасон бад шуд, ай хушрӯ рафт, эй ҳушум рафт. Аз чӣ ба оилаям? Оилаи манам ай 2001 дар ҳамин ҷа зиндагӣ дорад, 3 моҳ ҳам мера теҷе бо мебиёяд. Ма уже дуюмша заказ кардум, ай и ака Сумая ҳам торти бурдагира маззаша гуфтан, ох чӣ хел омадай? Чӣ ба и хусур мега? Охи вай келон мона. Бо хонаи шумо торт хӯрӣ мерам ба Душанбе. Амрулло насиб иншолло. Акаҷон, ман хоб рафтум, дидам дар хонаи шумо торт хӯрдаиста будам. Нозанин Қодиров, значит биё иншолло мехӯрӣ. Салом, торта фурӯхтен? Торта фурӯхтем, торт рафт. Қатъи ду кӯдакам шаварам. Чӣ ба наметавонам гуфта я занам. Сумайя апаҷон, раҳмат ки хусуру хуштоманҷони мара меҳнатоша қадр мекунен, мехарен. Оҳ, ина келони мара нигоҳ. Миннатдорӣ касае. Тарафи мо ба Тоҷикистон наздик. Ай барори кор ба шумо, хобои раҳмонӣ шумо баракат. Амрулло Закиров, ҳазор раҳмат. Омадед, дастгирӣ кардед, миннатдорам. Наздики кор мекунам. Дӯстони азиз, ба фикрам ҳама майда майда рафтаестай. Эфирро ҷамъ кунем ҳам меша. Хеле рафт не ки эфир мо. Як қиёмат рафт. Апаи Манижа куҷо шуд? Апаи Манижа пасуда шуштаестай. Во, ина телефон зарядуш 20 кам монд. Ман дер кардам. Кӣ харид ин торта? Як апашка айрайони Куйбеш. Апаи Манижа куҷо шуд? Пасуда шуста. Майли, хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Зарина, ҳазор раҳмат. Шафия дар қишлоқ зиндагӣ мекунад. Насиб бояд чил моне алиш мерам. Хобои хуш, ҳазор раҳмат хоҳар акаш. Хусурҷон, як шоирагӣ кун за каси торту дамбақай шавад. Думбақай, думбақай ше? Ман як тағо дорум, ранги шумо акаи Соле. Дар Россия 21 сол гашт, омадак зан додаанша. Шукри худо ду кӯдак дора. Ҳозир мега сад гарди дар Россия бо ватани худу дига будай. Ҳо, рост мега Гулбор. На самом деле ҳамин гап рост аст. Э хоҳарҷони худо, аҳамияти то охир. Зарина апаҷон, ма жду подаркара. Либосои мусулмонӣ дорам, мо ҳамонда рафта будем. Зур буд ака. Гап не, соли инишам мебарем, ишам бичашанд. Уш Прага буд, хаиш бисквит не. Саҳар қатӣ мерам, насиб боша, як коробка мегирам ша. Миём, дар коробка мезанам. Менависед, бо бинависед ки ки додан дар кор. Ё ки номерошро рой кунед, саҳарӣ занг мезанам. Юсуф подарката дар туюд агар фарқ гирӣ. Довуд бозор дар пеш мардакам намемона рафтанӣ мега, уҷо пури тоҷикай. Хайр, менеҷер биё бугум як хайр хуш кунам, хитон баъд ҷамъбаст кунем. Э, менеҷер? Биё хайр хайр хуш кун, баъд ҷамъбаст кунем. Майлиш хай ки ман мурғ мондагим дар духовка, мурғом парид рафт ба фикрам. Майли Гулбаҳор, ҳазор раҳмат. Омода дастгирӣ мекунед. Воҳ, шумо ҳоло ҳам дар эфирем. Дорахш Олимов 48 кас. Биё хайр хуш кун, ҷамъбаст кун. Ҳама каса я бор дига хуш омадед. 10 лайки дига намерасида барои 300. Раҳмати калон барои дастгирӣ кардантон. Касе ки лайк намонда ёдиш буромада, яве бумонед. Дор мешавем. Дар инҷо боша, хай, эфира ба поён мерасонем. То эфирҳои дига, то влогҳои дига дар паноҳи Худо бошед. Хайр, дӯстони азиз. Азиза Шарипова, ҳо, тоҷико бисёран, шавҳари ма. Келин хай набошама.